Хоб ки боша, аввалан ассалому алайкум ба бародаро. Як дақиқа, дӯстои азизи бениҳоят меҳрубони гиромием, ба иҷозати шумо ман як дақиқа. Иншоалло, дӯстои азизам, ки иҷа ва аввал поделить кунед, карда мебошем. Дӯстои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, бори дигар салом. Бениҳоят бигӯем, ки хушҳол ҳастем, ки дар соли 2022 ва аввалин бор ҳамроҳи шумо дар соли нав ва дидори нав карда истодем. Хеле бигӯем, ки хушҳол ҳастем, ки мо шумо дидорбинӣ дорем. Имрӯз рӯзи душанбе, чун ҳар вақта гӯем, ки барномаҳои бидуни парда, яъне суҳбате, ки пинҳон намемонад ва ошкор мекунем, суҳбат мекунем ва шумо ҳам метавонед, ки суҳбат кунед ошкор. Яъне бозам дар 2022 сол боз аввалин 66-ум барномаи гӯем, ки бидуни парда ҳаст. Мо шумо дар ин портал, дар ин канал, канали Ходими халқ ва дидорбинӣ дорем. Дӯстои азизам, воқеан як чанд чизҳое ҳаст, ки бояд мо шумо дар он масъала ҳатман бояд суҳбат кард. Ва агар ки барои шумо малол набоша, агар қиин нағалта, вазмин ту нағалта, западло набоша, ба гуфти кӯчагиҳо, барои хос хотири ватан, хотири ободии сарзамин, барои ояндае, ки наслҳои мову шумо дар сарзамин зиндагӣ мекунад, агар малол наёя, як поделить кардан, як гӯем, ки лайк, дизлайкаш ушам бигӯем, ки дар ихтиёри шумо ҳаст. Подписаться кардан иш дигар маҷбурӣ нест, ҳар як инсон ихтиёр дорад. Агар малол набошад, барои хос хотири ояндатон, яъне фардо, имрӯз не, барои фардо поделить кунен, хубтар мешавад, то ки якчанд ҳамватани азизи мо ҳамин навора бибинад ва ҷойҳое, ки барои ӯ лозим ҳаст, унҷаша гира ва ҷойҳое, ки дигар лозим нест, намегира, барои ӯ дар кор набошад, мепартояд, хубтар мешавад. Тамоми сайри кӯшиши мо, тамоми ҳаракат, тамоми ҳамин шабу хоб, шабу рӯз хоб накардан, кофтан, дидан, пайгирӣ кардани ватан, сарзамин, ҳамин чизо бозам моро маҷбур мекунад, ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ кор кунем? Бояд бироем, гап занем. Ин чиза имрӯза чаро Эмомалӣ, гӯем, ки суҳбат мекунем, чаро Эмомалӣ тонист 30 сол дар болои ҳукумат ва қудрат бимонад? Яъне 30 сол чӣ сабаб шид, чӣ боис шид, чаро тонист бимонад 30 сол, чаро тонист гӯдакоша вазифа бита, ҳамаи ҷора бихаранд, бигиранд, азоб битанд, мардума дар ба дар кунанд? 30 сол мешавад ва монд ва оянда бозам фарзандош мемонад дар иҷа. Яъне ки ҳамин план қатъи омада истодааст. Дар ин чӣ сабаб шид? Сабаби кӣ буд? Сабаби халқ буд? Сабаб бигем, ки муаллимҳо гунаҳгор буданд, духтурҳо гунаҳгоранд, дар иҷа халқи оддӣ гунаҳгор аст, муллоҳо гунаҳгор ҳастанд, сиёсатмадорҳо гунаҳгор ҳастанд? Чӣ сабаб шид, ки мо 30 сол мешава таҳаммул кардем? Сабаб чӣ буд таҳаммули мардумда? Дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Умуман, ман имрӯз як дӯстам як навор равон кард. Ана, гӯем, навор дар Қазоқистон аст ва ман як муддате дар Қазоқистонам зиндагӣ кардагӣ ҳастам. Ана, гарчанд агар тарафдори ҳукумат ҳам набошанд ё тарафдори халқ ҳам набошанд ё тарафдори чиам набошанд, умуман як инсоне ҳастанд, ки ҳадди ақал умуман бетарафиро ихтиёр кардагӣ инсонҳо бисёр ҳастанд. Яъне бетарафӣ мекунанд, мегӯянд: «Корум нагӣ, корот намегирам». Хеле одамо зиёд аст. Барои ҳамо ин навореро, ки ман дидам, ва ба якҷоягӣ кӯшиш мекунем, ки бубинем. Овозаш, фикр кунам, лозим нест, овоз лозим нест. Ин, гӯем, ки Қазоқистон аст. Беовозшам монам, то ки бибинем. Дар канали Басе аст ин навор, имрӯз биромадаги аст. Ин халқ аст. Көтеріліп келген қазақтың мұңын тыңдамай жатқан сенің мына сайлап жатқан әкім, мына депутат сымақтарды халық сайламайды. Біріншіден, соны халыққа беру керек, халықтың ішінен болу керек депутат деген, әкім деген. 30 жылдан бері үндемей, үнін шығармаған қазақ енді келіп бастап жатқансың. Мынау, міне, мынау ызаланған қазақтың атын ұстау қиын болады, егер де тыңдамай, сөзімізді елемеген біреу болса. Менің айтарым, тыңдайық бәріміз. Кемелұлы Тоқаевқа айтарым: мына Қазақстан, именно Ақтау қаласы, Маңғыстау облысында болып жатқан жағдай өте күрделі жағдай. Бұл газ мәселесі емес, тек қана газ мәселесі емес, жұмыссыздық мәселесі де бар бұл жерде. Продукт. Бұл жерде тамақ мәселесі де бар, бұл жерде көп балалы ата аналардың да мәселесі бар, үйсіз жүрген жамағат бар қаншама. Үй жалдамай жылда әркімнің құма, әркімнің үйін ескертсе болса, тоздыруға айналды уже. Соны естиіп, құлақтарға алтын сырға қазір айтып жатыр. Қазір жаңағы 31 каналға да түстім. Мені естіген бүткіл осы халықты естісін дейді. Солай ма, халқым? Жігіттер нормально, бәрі жиналып жатыр. ОМОНдар да көп, адамдар да көп. Тартыл. Келін, келін, жігіттер, қайтасыңдар. Приора, Приора клубтар. Тартыл, Приораның жігіттер. Неге шықпадыңыз? Аға, естіген жоқпын. Естіген жоқпын. Барои чӣ ман ин навора мондам, ин дар экран абровардам? Азбаски материал, бигем, ки аз канали Басе аст, бароям болои экран наёвардам ира, яъне ки аз телефон нишонтон додам. Дар инҷа Кампирам ҳаст, мусафедои гӯем ки 70-80 сола ҳам дар майдон ба баробари ҷавонҳо биромадагӣ аст. Кампирои 50-60 сола ҳам биромадагӣ ҳастанд ва дар инҷа ягон калима аз он намеравад, ки шумо ҷанг мехоҳед, шумо нооромӣ мехоҳед, шумо шукрона кунед, мо пешво дорем. Яъне дар ин навор ин чиз намеравад. Аз он ҷумла муаллимҳо дар инҷа ҳаст. Ранги ози ман мемонам навора. Муаллимои мо, муаллимаҳои мо бар ин биромада зидди фарзандони худшон, ки озодӣ мехоҳанд, яъне тағйирот мехоҳанд, тағйироти ҳукумата мехоҳанд, биромада зидди фарзандошон интервю намекунанд, дар пеши камераи ҳукумат истода. Ва ин попыткорам кадагӣ ҳастанд, зада ай маҳаллаҳо сир кадагианд. Бачаҳо ҷамъ шида, ҳамун амнията зада, қати камера памераш ку шикаста, камероша сир кадагӣ ҳастанд, ки тари интервю ҳичка наметад дар инҷа, ки мисол шумо чаро ҷанг мехоҳед, чӣ ба шумо оромиро шукрона намекунед. Яке аз номус аст дар ё як чизи номус. Имрӯз миллати мо беномус шидагӣ ҳастанд, ки аз тарси ҷони худша барои 200 сомонӣ ё 1000 сомонӣ зидди фарзанди худаш мебирояд, интервю мекунад инҷа. Баъд дуюмин чизе аст дар инҷа: домуллоҳо, яъне чизҳои динӣ, муллоҳо, домуллоҳо, масҷид умуман дахолат намекунад, умуман на тарафи исишда, на тарафи ҳукумат шида. Биромада Худованд дар Қуръон гуфт, итоат кунен, итоат воҷиб аст, ин чиз нест дар ино. Мулло ба кори хичай, муаллим ба кори хичай, духтур ба кори хичай, тағйирот медодагӣ инсонҳо ба кори хичай. Ягон таи иё, ягон таи иё дар ҳукумат марионет кашида наметавонад. Наметавонад ҳукумат халқи оддира зидди халқи оддӣ истифода барад. Имрӯз мегӯянд, ки шумо ҷанг мехоҳед. Баръакс, агар мо нигоҳ кунем, ҳукумат ҷанга мехоҳад. Вақте ки ҳукумат, вақте ки падара мебирора ё модара ё ака ё додара ё як ҳамватанта, як зана мебирора, зидди ту мебирора, худаш гап зада натонистагӣ гапа ура мегӯяд: шумо бибироед, шукрона кунед. Шумо соли 90 дар иёам буд, перемен дар иёам буд, ҷанг дар иёам буд. Не ки мардуми қазоқа номусаш иҷозат намета, ки бибироя як чиза таҳқиқ куна ё таҳқиқ накарда бибироя дар пеши камера: шумо хоине, шумо 90-а фуромӯш накунед, мо гишна будем, мо ҷигорӣ мехӯрдем, мо азоб мекашидем, мо имрӯз омадем, ана шукрона кунем, пешво дорем, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ. Ин ҷанг дар Ӯзбекистонам шид, Каримов асосгузор нашид дар ин чиз. Ин ҷангҳо дар Қазоқистонам шид, Назарбаев асосгузори сулҳу ваҳдат нашид. Я фақат як Елбасы, яъне лидер народа, лидер народа. Яъне як инсон метавонад, ки лидер народ боша. Эмомалӣ Раҳмонам метавонист, ки просто лидер народа, халос, дигар аз ин беш намешид. Ана Азарбайҷандам и чӣ шид ва последний ҳозира дар Азарбайҷан, мисол, байни баҳс, кашукаши замин қатъи Армения, ҷанги ҷанҷол, ин чизам ҳозирам аст. Ин чиз дар Туркменистонам шид, ин чиз дар Қазоқистонам шид, дар 15 давлати Литваам шид, Латвияам шид, Эстониyaам шид, ана братство, 15 давлати аврупоӣ, СССР да соли 90 анами переворот шид, ки ҳамун чуноне ки дар Тоҷикистон шид. Баъзе давлатҳое ки бигем, ки европейский давлатҳое, ки тараф Латвия, Литвия, Эстония, иё бо пешаи 90 буданд, 88, 89-ҳам соло инода анам хеле перемено шидагӣ буданд, анам хеле ҷанго шидагиан, разборо. 14 давлати СССР да асосгузору пешвову сулҳу ваҳдат пайдо нашид, фақат Тоҷикистон да ин чиз пайдо шуд. Баб баробари мо боз аз Россия 14 давлати дига, 13таи дига қатъи мо 14та, яъне ҷидо шидан ай Россия, мустақил шидан. Соли 90 дар харитаи дунё 14 давлати нав ба номи худаш, ба байрақи худаш, ба гимни худаш тасдиқ шид. Аз он ҷумла якташ кӯчактарин давлати мо ҳам бошад, Тоҷикистон буд. Ино аввал ҳамаш як ҳайати СССР буданд, яъне як давлат ҳисоб мехӯрд, союз. Ва пулшам як буд, паспортшам як буд, ҳамаш контролш, яъне ки президент надошт. 14 президенти дигар пайдо шид дар рӯи дунё. 14 давлат соҳиб ихтиёр шиданд, соҳиб ҳуқуқ шиданд, соҳиб интихоб шиданд, метавонанд ки президенти худа интихоб кунанд, иваз кунанд ва ғайра кор. Неки аз мо дар Тоҷикистон як одаме ки омад, дигар ӯ дигар асосгузору сулҳу ваҳдату пешво, қаҳрамону қаҳрамони миллӣ ва қаҳрамони пешвои дунёи тоҷикону ситораовару ситорашиносу духтуру медику муаллиму домлову эшону ҳамаи чӣ шид як одам. Ҳамаи унвонро овардем дар як одам буд. Сабаб чӣ буд? Сабаб ман шумо намегӯм чӣ буд. Вале мо нишонтон намедиҳем то ки хафа нашед. Як дақиқа, дӯстои азизам, ман хеле дар инҷа дар як чиз бигем ки наворора партофта мондагӣ ҳастам. Хеле зиёд ҳастанд. Агар бовар накунед, нигоҳ кунед. Ай сар кунем, ай ҳами боло, ҳамаи ҳамино, ҳамаи ҳамино. Агар тарафи ис равем, агар ис равем, инамиё ҳамаш ино муаллим, муаллима, духтур, раис, ҳама ина ҳамиё ҳастанд. Сабаби аслие ки мову шумо ба инами рӯз расидем, инами одати мардум, падхалимии мардум буд. Барои шикам худфурӯш карда, худфурӯшӣ буд. Барои шикам мо фақат худфурӯхтагӣ ҳастем. Асли сабаб. Аҳвола бинем ки ҳаст. Ҳозир ман шумода якта якта шинос мекунам ки ё киҳо ҳастанд. Ӯ шумо нагӯен ки ё зану мард. Ана ки дар байни ҳамаи ҳамиё. Ҳозир аввал як ҷавони тоҷика гӯш мекунем. Омӯзгори донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав, муаллим, сокини шаҳри Бохтар. Муҳтарам ҷавонони саодатманди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ду-се рӯзи охир бисёр суханони ноҷову ноҳақ баҳри давлату давлатдории Тоҷикистон рафта истодааст. Ҷавонон бояд пайравони пешвои миллат бошанд. Бинигаред, ки дар ҷаҳони имрӯза Тоҷикистонро ҳамчун як давлати соҳибистиқлол мешиносанд ва муаррифӣ шудааст. Пас мо ҷавонони саодатманди кишвар бояд кӯшиш ба харҷ намоем, ки пайравони пешвои миллат бошем. Ба ҳар гуна ҳаракатҳои ифротӣ шомил нагардида, баҳри ободии кишвар, баҳри ба камол расонидани ҷавонони саодатманди кишвар мусоидат намоем ва пешниҳоди худро ба аҳли ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мерасонам, ки пас ҷавонон бояд оқилу доно, тавонову хушрафтору хушгуфтор бошанд. Менигарем ба паёмҳои пешвои муаззами миллат, ки дар ҳар як паёме ки ҳар сол ироа мегардад аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, дар забони пешвои муаззами миллат ҳамеша ҷавонон пайравон буд, пайравони пешвои миллат. Ҷавонон ояндаи Тоҷикистон аст. Пас мо ҷавонон бояд кӯшиш ба харҷ намоем, ки Тоҷикистони азизи худро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як гавҳараки чашм пешниҳод намоем ва кӯшиш намоем, ки ҷавонон ба ҳар гуна ҳаракатҳои ифротӣ шомил нагарданд. На аввали гапш маълум аст, на охири гапш. Фақат пешво муаззам таъкид кард ва дар ҳамин қатор як узбек ҳам қапид. Ӯро гуфт, я хай биё, ман гуфте сай та муаллими я чӣ бугӯ. И чӣ мега? Nima deymiz? Mamlakatimizda har xil odamlar bor. Jinoyat qiluvchi bor, jinoyatdan qo'rquvchi bor oqibatidan. Kimki jinoyat qilgan bo'lsa, jinoyatiga javob berish kerak. Jinoyatlarni bajo qilish bu qo'shilib, shunga soучастник bo'lgan bir jinoyatlar hisoblanadi. Vatandoshlar, jinoyatlarga qo'shilmang. Iloji bo'lsa jinoyatlardan uzoq yuring va kerakli maqomotlarga murojaat qiling. Bilsangiz, ko'rsangiz, tanisangiz. Biz jinoyatga qarshimiz. Ирам бировард, я? Ина асосгузор мегана, пешво мегана, проблема. Воқеан ин гапа ҳар як тоҷикистонӣ метавонад ки бигӯяд. Ман мисол тарафдори ҷиноят нестам. Бале, ҷинояткора ки дидӣ, фаҳмидӣ, шинохтӣ, медонӣ ки ҷинояткор аст, ба мақомотҳои дахлдор хабар битем. Гӯем ки ҳамин одам мисол ҳамин хеле инсон аст. Ва ба ӯ наздик нашем, ба ӯ ҷуръагӣ накунем. Яъне ки ира суд кардан, судид кардан кори мо нест. Мақомоти дахлдор ҳаст, ту хабарта бите, тамом пай зиндагӣ чӣ намегӣ, худаш медонад мақомоти дахлдор. Ана ки ҷавони тоҷик 333 бор асосгузор, сулҳу ваҳдат, пешво, қаҳрамон, мо пайравем, мо намедонам беу мембрем. Ин гапҳо чӣ лозим аст аслан? Мерем дальше мерем. Иҷа бисёр ҳаст, ба ҳар ҳол. Бестен ҳами аввалаш як гапи зур гуфт. И сини сола бибинед, и ранг намуда бибинед, и аҳвола бибинед. Пас ки ҷинояткора ки дидӣ ё ки намедонам хаб кардан хомӯш аст, 30 сол мешавад, ту прекрасно медонӣ ки Эмомалӣ чӣ ҷиноят карда истодааст. Ман ҳаминҷа силка мондагием, дӯстои азизам, агар гуфтанӣ дошта бошед, суҳбат карданӣ бошед, метавонед ки ба силка дохил шавед. Агар намонда бошем, боз як бор дигар такроран кӯшиш кунам барои мондан. Коммента бинависен, ана силка ҳаст, дохил шида метавонем, барое ки чӯта мардум дохил мешид ва нашид. Ман як бор дига ҳамин силкаша бидастам. Силка ҳаст, силка ҳамиҷа буда. И аҳвола бибинем. И дар ҷои Худо бига, дар ҷои Расул бига, дар ҷои 30 сол ҷиноята дида омада истодааст ки як Эмомалӣ мисол 30 сол авлодаш қатъи ҷиноят шид. Тоҷикистон зери таҷовуз қарор гирифт, заминҳо фурӯхта шид. Ана гӯем дар чарогоҳҳо намонд, ҳамара авлоди Раҳмонов гирифт. Чӣ хеле бифурам хел мегарданд, духтарора таҷовуз карданд, мачтора бастанд, азона бастанд, сатрора гирифтанд. Хомӯш. Э бобо хомӯша. Ва имрӯз дар Бадахшон будагӣ проблемара и хабар ёфтааст, и бояд хомӯш беста, гуноҳ будааст, бояд гап занад. Яки дар асл ягон факт, ягон далел надоранам ё ки чӣ аз ҷиноят. Суд қарори ҷиноята набировардааст. Таҳқиқот шидагӣ нест чӣ аз ҷинояташ. Просто так бировардан як гурӯҳа мегӯянд ки бибро ҷинояткор бугӯ. Инаи беномусии миллат буд ки 30 сола Эмомалӣ метавонад ки раҳбарӣ кунад. Эмомалӣ уверена набераша мегирад, раиси банк мемонад, Уверена бачаша мегира раиси шаҳри Душанбе мемона, уверена духтарша мегира раиси палатаи болои раис парлумон мемонаш, дастгоҳи раиси дастгоҳи президент мемона. Уверена домодошда тамоми Тоҷикистона тақсим мекуна мета. Уверена як қидаи тупои бек сабура мегира меёра вазир мемона. Уверена дигар қидаша вазири барқ мемонад. Инами корое ки мекуна, уверена мекуна и кора. Барое ки ине хеле миллат, ине мардум аҳволаш. Озимаш мо як гала видео мемонам. Ман кашидим, ҳам гирифтам, скачать карда, бовар кунед. Инаш модарай. Салом мардуми Бадахшон. Масам аз ноҳияи Кӯсониён. Ҳама воқеаам шуд, илтимос аз ҷавонон, аз падару модарен илтимос кунам. Лак фақат тинҷ веам, тамоми тинҷ ве, илтимос. Ҳарчай тинҷ весте. Хай Худованди камардишка рӯз шуд, нане дигар ки рӯз мавинед. Ай би Худой. Фарзанден. Ай бе мале. Насиҳат кунед. Ин Ай рӯз киш фақат навдид. ҳеҷ намекунад. Хубаёт веред, машам саранг фақат дар бадарат саранг немаш мардумин сартат илтимос аз тама фақат кунам, маш бис хоҳиш кунам, тамами тинҷ бетад, маш бис тармиш зиндагӣ чакунам, маш бис тинҷ беям ки шукре обат хокат кунам, машам дарунам хокат фаҳмед, маш бачкаш фақатам солои соло маш пирсат, маш хоҳиш накунам, на тама фарзанден дизга корен киненат, на маш хоҳиш кунам ки тамамис нутинҷ бетад, машам истами ҳар ҷоя машда, машам фақат нутинҷ, машам дитама кор замин, машам хуш нест хафаямад, лекин фақат сабру тоқат машам тоқат кунед, сабр кунед, ҳеҷ намекунад, соз мешавад. Имоми замон машам Ҳама сабру тоқат илтимос аз тама фақат модарен, падарен, фарзандони азиз. Хай зиёдати гап чӣ дар кор. Дар кор нест. Зиёдати дар кор нест. Модари Бадахшон, фарзанд аз Бадахшон кишта шидааст. Модар биро модараш мега хай чӣ намекунам, мега хай тақдир будааст, насиб будааст, мега хай ки дигар шукр кунед, тоқат кунед. Муаллима аст, хато накунед. Ман Мирзо Раҳмат Давлатов, сокини ноҳияи Панҷ ҳастам. Мехоҳам оиди воқеаҳо ва рӯйдодҳои Бадахшон, ки дар таърихи 25 ва 28 моҳи декабр баргузор шуда буданд, назари хешро баён созам. Аслан мо мардуми тоҷик мардуми фарҳангпарвар ҳастем. Намесазад ки ҳамеша барои коре шуда бархезему кишвари худро ба вайронӣ бикашем ва дигаронро зери лату кӯб қарор бидиҳем. Он чизе ки ман дар телевизиони Бадахшон тамошо кардам ва он чизе ки аз вакилони мардумии вилояти кӯҳистони Бадахшон шунидам, маро сахт ба ташвиш овард. Шикастани майдонҳо, сангҳо, кӯчаҳоро банд кардан, буридани дарахтҳое ки чанд сол парвариш шудаанд, молу матову маводе ки аз ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз ба бозорҳои Бадахшон барои хариду фурӯш меоваранд, дар раҳ онҳоро ғорат кардан, савдогаронро ғам додан, хоб ба чизу ба нафсу ба қадри инсон расиданро ман сахт маҳкум мекунам. Хусусан туф дар рӯи ту ки ин корро ташкил кардан сахт хато карданд. Агар шумо даъвое дод, ҳами туф дар рӯи ту, ба худо туф дар рӯи нафтари беномус. Ягон чиро намедонанд чӣ гап аст, дар дохил истода. Туф дар рӯи инеми падар аст ака. Чиш мегӯи инера? Солона 1000 та мурдаи тоҷика, тоҷикистонира, фарзанди тоҷикистонира аз Россия меёрад. Солона ҳама инами беномусо хомӯшанд, якташ як видео ка намекунанд биромада. Як ба фикрам намедонам чӣ шиди, қабул карданаш деста. Омина омадааст, модар аст, хато накунам. Чун шуморо қабул карданаш деста. Апаен хоҳари Номина, агар илоҷ боша, бор аз сар дохил шем, кӯшиш кунен, агар имкон боша, то ки бинем ку чӣ гап аст. Аслан ҷа нашидеста, намедонам. Қабул нашидестен, Омина. Солона 1000та ҷавони тоҷика меоранд. Ман наворе монам, ки ҷавонои тоҷик дар даруни вагон хованд тоҷикистонӣ. Ман навор монам, ки ҷавонои тоҷикистонӣ, э беномусо, э ам падарое ки беномус, шумо бировардаген ҳами фарзандора, дар даруни вагон, дар дохили милисахона, дар болои поло хованд. Шумо тварро, блядь, надиден як бор ҳаму фарзандои хитона аҳволша? Як бор надиден фарзандат ба кадом азоб пул кор карда, ти беномуса хирондаистай дар ҳам Тоҷикистон? Ура надиден амқа сола? Шумо 30 сол азоби фарзанди хитона надиден? 1000та фарзандотон омад, дар пешотон хинк задагӣ, туберкулоз шид, мурд, рафт фарзандат. Мурдаи фарзандта гирифтан ай Россия оварда. 1000татона, яктаву дутатона не, 1000татона. Куҷо будем, сука? Барои фарзанди хитон видео накардем, биромада дух накардем, биброем, бигем. Бо мо дидем, дар аэропорт биромадем, гуфтем, ки худоро шукр мекунем, ки фарзанди моро мурдаша гирифтан овардан. Ҳамин хел бояд. Имрӯз мехоҳӣ барои Бадахшон нооромӣ, мехоҳӣ, ки Эмомалӣ ноором набошад, хорава, дальше бидизда, кайф кунад, Рустам одих кунад. Ҳамира мехоҳӣ? Нооромии давлат ё ки нооромии оиларо ҳимоя дорем ба номи давлат пешонда? Миллат, давлат то имрӯза ноором аст. Аз соли 90 то имрӯз ноором аст миллат. Ҳар яктата хонат ноором аст, ҳар яктата фарзандат ғариб аст, ҳар яктата фарзандта имрӯз пага мурдаша гирифтан овардан ва меёран ояндашам. Ҳамат ноором ҳастен. 30 сол, бля, свет надорен, ноором ҳастен. 30 сол, бля, гармӣ надорен, отопление надорен, ноором ҳастен. Ором аст ҳами мурдани фарзанда, дар Россия азоб кашиданаш ором аст? Ҳамин оромӣ аст? Ту ором хоб мерай? Якта чӣ ба намебироем, видео намекунем? Чӣ ба намегӯем, ки ман ноором ҳастам, фарзанди ман дар ғарибӣ аст? Чаро ира намегӯем шумо? Ё ба номи миллат коғазпеч карда ноором Эмомалӣ нашавад? Ҷавони тоҷик, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедворам. Аллоҳи меҳрабон, алҳамдулиллоҳ, мо ҳам умедворем, ки шумо хубу саломат ҳастед. Ташаккур. Аллоҳи меҳрабон забонтонро хаста накунад, Худои меҳрабон сабру ҷамил атотон бигардона. Ба ин қадаре ки информатсияе ки шумо медонед, боз ҳам таҳаммул мекунед, тоқат кардаесен, мағзи сартон накафидааст, офарини шумо. Худованд ризқу рӯзии падару модартона зиёд кунад, ки ба ин хел фарзанде таваллуд кардагиву тарбияшо кардагӣ. Ташаккур. Ман ҳамин як чиза намефаҳмам, бародар Астанаев, ҳамин ғамхӯрии шуморо нисбати халқи худмонда, халқи тоҷики худмон. Меган, ҳамун ба ҳамун раҳме ки ба худаш раҳмаш намеояд, инсоне ки раҳми худаш ба худаш намеояд, чӣ дар кор раҳмша мехӯрад? Ҳамин шумо фикр намекунед, ки мардуми худмон лоиқи раҳм хӯрдан надоранд? Бахшиш, узр, рози ҳама сар мекунанд дар комментария ҳақораткунира. Ман реальныйша мегӯям. Ҳамин 2 соле ки дар хизмат будам, як солаш дар боғи ботаникӣ гузашт. Боғи ботаникиро медонем, Душанбеда гвардияи миллӣ ҳамунҷоро охранять мекунад. Дар як рӯз камаш қатӣ 2000 одам медрояд, камаш қатӣ, рӯзҳои праздникҳо, бо шанбе, якшанбе. Камаш қати 10 000 медрояд, тӯи маърака мешавад, хеле коро. А рӯзои обычный 1,5-2 ҳазор. Аюн билетфурӯшако охи мепурсем, ку мо ҳар рӯз амуҷа хизмат мекунем. Ҳамаи ҳаму студентоанд медроянд. Мумкин як 50-100 таш ҳами калонсолоанд медроянд, ягон айраҳи дуромагио. Аксарияташ студентоанд. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамун студентҳо хоҳар, ҷиян, мисол, як фарзанди ҳами хидмонай, а ягон кас нестай. Ҳамаи ҳамун медуранд, тоҷиканд. Ягон африканса надидам ҳамун қад 2 сол ки дар будам. Ҳамаи ҳамун медуроя ку фақат ба хотири чӣ медуранд, медонем, боғи ботаникӣ зино кардан, қатъи ядгариш, айши ишрат кардан. Валлоҳ биллоҳ, ягонташ ба нияти дига намедроя. Кори мо основной ҳамин буд, ки бояд биқапем да, ки мақсад дар таи арчиҳо зино мекунад. Рӯзаш ҳар як сарбоз камаш қати 10 та 10 та меқапидем. Реально хеле голик бигем, корошона кардаестанд. Камаш қати ҳар як сарбоз. Ака, шумо представить мекунед, ки номуси миллати тоҷик дар куҷоай? Ӯ дар Душанбе фақат душанбегиҳо нестанд, аз ҳамаи ноҳияҳо ҳастанд. Ҳамтар аст, дуруст ҳастам, студентҳо? Шумо фикр кунед, ки фарзанди ҳар як дар хонаи тоҷик, ҳар як фарзандаш агар студент дорад, ҳамаш студент доранд. Ҳамаи ҳамун зинокорай, ҳамаи ҳамун номус надоранд, уже номус мурдагиай. Да ҳамин халқи худмон номус умуман нестай. Ҳар рӯз таҷовузшу мекунанд, ҳар рӯз киштесанд шу, ҳар рӯз. Нигоҳ кунем, ҳар рӯз ҳамин суханои шумо мегӯем ку: падарошуна тирма кардан, фарзандошуна муҳоҷир кардан, фарзандошу дар иҷа меянд, дар иҷа беномусӣ мекунанд дар Россия. И беномусии тоҷикоро бо дар иҷа мебинӣ, бо ҳайрат мезанӣ, ки ҳамин одамое ки, мақсад бигем, мухолифоро дастгирӣ мекунанд, реальный жизнь да намебинишу. Ҳами ман як ду кас қати гап задам, а я шаҳрдига гирехтам, барое ки ҳами хидма ошкор кардам да. Бигем, ки як ду бародара таклиф кардем, ки хай, биёй, дастгирӣ кунем ҳамин мухолифоро. Уже терроризм бировардан, ман аю шаҳр гирехтагиам, ози дигар шаҳри ҳами Россия омагим. Бигем, ба худо қасам, ҳами халқи худмона умуман арзиш дорад, ки дастгиришу кунем? Арзиш доранд ҳами халқи худмон, ки мисол ҳамиқа худта ина неричит мекунӣ, бо ҳамиқа информатсияе ки бо шуморо мерасонам, мо мисол да ховмон надидем оли, ба фикрам, не ки ҳам мисол ҳамаша ошкор намекунем, ба хотири мисол намедонам, мардума хиҷолат накашанд гуфта ё ки изо накашанд гуфта. Не ки ман ҳамин реальный чизоро дидагим дар сарам. Ҳамаш ин чӣ коре ҳаст, кардан: диншуна гирифтан, таҳқир кардан, ҳар рӯз диншуна таҳқир мекунанд, очаҳошуна таҳқир мекунанд, заношуна таҳқир мекунанд. Ох, ман намедонам, чӣ кор кунанд и тоҷика, ки бихеза. Ҳамин ягон роҳе ҳаста, ки бо ҳамин пастиша бикунад, ки тоҷик бихеза? Ҳамин ахирон ҳамун чи бешарафон панҷ буд, чор буд, дар саҳифаи Муҳаммад Иқбол, сайти Муҳаммад Иқбол тамошо кардем. Бовар мекунӣ, қасам нахӯрам, акай Астанаев, бовар мекунӣ, ки ман мардаки ба тай чила дуромадаистам, гиря кардам, талха палхам кафид. Ӯ видеоро тамошо кардам ку, гуфтам: и тамом, и даи мардум дигар номус мондагӣ нест, и поголовно даҳюсанд. Ҳами кадомет мара мешунавӣ, чизе мегӯй, бугӯ, поголовно ҳамаму даҳюсем, ҳамаму ами хидм сар карда тамоми тоҷик даҳюсай. Чӣ кор кунанд ҳами тоҷика, ки бояд бихеза? Ман дамиш ҳайронам. Боз мега, ки хайна, ту чӣ кор карда, ки намехези, намерай? Ман дар ҳамун Тоҷикистон буданам, хестам. Просто як бачаи, бигем, амам КГБ да кор мекунад, через ҳамун баъд гирехтам ай Тоҷикистон. Тирма мекардан бояд, натонистам худам тоқа мубориза бурда натонистам дар Тоҷикистон. Ҳамаи фаҳшу фоҳишагиёро, ки дар Тоҷикистон дидам, ба худо қасам, меган, ой, дар Тоҷикистонам гӯш кардаесана, мухолифоро бедор шудагиян, ягон кас парво надорад. Ба худо қасам ку, чӣ коршо мекунанд ку дар Тоҷикистон, парво надоранд. Мумкин ҳамин хонагиҳои шумо, мисол бигем, я даъво мекунанд, чӣ мекунанд, ба хотири ҳамун хеле одамо, ин хеле мухолифо ба дунё омагия, таваллуд шудагия, муборизо таваллуд шудагия, остальные одамо намекуна. Бовар ки ҳамун Падару модари худта пурс, я бародар Астанаев, ки ҳамун ҳамсоё гирду ванофи ҳамун падару модари худат ягон кас мехеза, гап мезана ё ки ай шумо хабар дора? Хабар надора. Барое ки даҳюсан ку, мегӯм ку даҳюс, поголовно даҳюс шудагиам. Чӣ кор кунем ина? Чӣ хел ман ай пушти ҳамин миллат бихезам? Чӣ кор кунам, ки ай пушти ҳамин миллат бихезам? Бедор шава, ки ман бихезам. Ба худо қасам, бидонам, ки ба як нафар хестан, як нафар худша шаҳид кунад дар ҳамин роҳ, ки остальный ш мехеза, валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ қасам, ман мехезам. Ҳамин хидма бикшанд, мембрам по-любому. 10 сол бадай, 20 сол бадай, як рӯз бадай мембрам, по-любому мембрам. Дар ҳамин дунё ман ҳеҷ чиша нафаҳмидам, ҳеҷ чира надидам дар ҳамин дунё. Не ки ба хотири ҳамин роҳ, агар ман бидонам, ки остальные одамо баъд мехезанд, бедор мешаванд, мекунам. Не ки ҳайф мекунам хидма. Ба худо қасам, чӣ хеле ки шумо худтона ҳайф кардаистен, ман хидма ҳамон хел ҳайф мекунам. Чӣ кор кунем ина? Дар чӣ роҳ бирем, бародар Астана? Тамом. Ташаккур. Бибин, бародари азизам, Тоҷикистон ин ватани ма аст ва ҳар як тоҷикистонӣ ин ҳамватани ма аст. Тоҷикистон на танҳо инсонош, балки хар, хутик, пишик, маймун, мурча, ҳар чизе ки дар Тоҷикистон таваллуд шидагӣ аст, ӯ барои ма азиз аст, ӯ барои ма қадри хича дорад, барое ки ӯ моли ватани ма аст. Ва агар ки мо бигӯем, ки мардум намехеза ё ки мардум намекунад ё мардум беномус шидагӣ аст, мардум аз таваллуд беномус нашидааст, мардума беномус карданд, значит, тонистанд карда. Ва имрӯза вазифаи ма ва ҳамин мардума аз ҳамун раҳи беномусие, ки рафта истодааст, гардондан. Ва ин мардум мегарда, инқилоб мешава, намешава, тағйирот мекунанд мардум ё ки мегӯянд, ки хай, ҳамин тақдир ҳаст, мераванд, ӯ ихтиёр дар дасти мардум хич аст. Лекин ман чу як тоҷикистонӣ кӯшиш ва талош, ақл, ҳамун чизе ки ман дорам, ҳамура бурда истодам, ки то ки мардумма бигардонам аямира. Усиш дига ихтиёр дар дасти мардум аст. Ва ман мекшанам, мебарам, зиндон мешам, ман ирам барои мардумам давом надорам, ки ман барои шумо карда истодам. Ҳар як фарзанди Тоҷикистон қарздор аст. Ман намегӯм, ки мара бикшан, значит, мардум мехеза, ё ки мара бикшанам, мардум намехеза. Шояд 10таи мара бикша, мардум нахезанд, шояд 100тои мара баран зиндон кунанд, ма бар ин инсонора мардум нахеза. Гап дар сари ӯ нест, ки мардум мехеза ё ки намехеза. Гап дар сари аст, ки бояд мардум бифаҳмад. Ва ма барои ватанам карда истодам, барои ҳамун на танҳо инсоно, балки ҳамун мегӯм ку ҳайвонҳое, ки мебиромаданд дар пушта гӯсфанди хар мечариданд, имрӯз ҳамунҷоро авлоди Эмомалӣ гирифтагӣ аст. Ҳамун хар хӯрда наметавона алафа, хар гишна имрӯз, мефаҳмӣ, Амира? Хар алаф намеова бихӯрад. Хар рафта ай дайро ё ки як ҷое ки ҷубор ов рафтеста, хӯрда наметавона рафта, барое ки ӯ ова территорияра гирча маҳкам карда гирифтагӣ, хар наметавона бирава бихӯрад. Имрӯз на танҳо мушкили сари инсонҳо омадагӣ ҳастанд, имрӯз нами нотавонии инсонҳо буд, ки имрӯз хар дар Тоҷикистон страдать кардиста, мирғ страдать кардиста, пишик пишикай страдать кардиста, саг сагай страдать кардиста. Наметавона, намай ҷо маҳкамай, биз, гӯсфанд нест, намон. Барои чӣ? Барое ки чарогоҳ нест. Имрӯз хомӯш будани ма и бовар кунед, барои маро туғрӣ намегира шахсан. Ва ира мардум мекуна, намекуна, мардум тасаввуроташ як чиз аст, ки ҳар одаме ки гап зад, ӯ мерава, инқилоб мекуна, барои мардумам меёра, меташ. Мардум интизорам ва аз азал табиати мардуми мо ҳами аст ва интизор аст, кадоме бия бигирад. Мо ягон бор инқилоб дар таърих кардагӣ нестем. Моро Мангут омад гирифт, Чингиз омад гирифт, Пингиз омад гирифт, араб омад гирифт, бигем ки монгол омад, ҳамин кадоме ки форид гирифт моро. Ягон инсон жилет кардагӣ нест. Искандаршам омад гирифт. Э бача, араб арабай дар пош патинка надошт, ҳамин ҳозираи толиб ворӣ омад гирифт. Ҳоли мо мегӯем, мо араб омаданда мо маданияте доштем, мо фарҳанге доштем, ки араб омад дид, ҳайрон шид маданияти фарҳанги моро. Ту ба кадом маданияти фарҳанг будӣ, ки араб ранги толиб пойлич омад гирифта? Ҳамун вақта аввалин фурӯхта шида ҷаннат мерем гуфтагӣ мардуми тоҷик буд, аввалин инсоно. Яъне ки мегӯянд ку, ба як ҳами историяро агар нигоҳ кунӣ, яъне тозик баъд гирифтан оварданаш тоҷик монда, яъне аввалин вера қабул кардагиё, яъне дин қабул кардагиё. Таърихе агар бигирем, агар ба забони тараф бигирем, аввалин предатело ки давидан рафтан дар бари араб рост шидан, гуфтан мо қатъи арабо ҷаннат мерем, иёш бимонанд, хестан тарафи хичон задан. Оли бо дар таърих ҳам аст, ки вақти тарафи бигем ки ҳамин тарафи хидмон ҳамла мекунанд, мегӯянд тозико ҳастанд, яъне ки дар дохилаш фурӯхташидао ҳастанд, мега ҳамаш ҳам тозикоан омадестанд. Ҳоҷи Мирзо дар он навораш гуфт ку, ин мардуми мо ранг гӯсфандан, гуфт ку, ис мерава, ис мерава, мардум ба гӯсфанд гирифт, баровар кард. Ина якташ Ҳоҷи Мирзо то имрӯза ай кисаи мардум мехӯрд, ай кисаи мардум хона дошт, ай кисаи мардум кайфар мекард, ай кисаи мардум Москва мепарид, ай кисаи мардум Амрико мерафт, ай кисаи мардум ҳамаш айшоти мардум буд. Имрӯз ки мардум аз ӯ рӯ гардонданд, ки пул наметан, диданд ки уже нито рафта истодааст, падхалӣ мекардеста як золима, имрӯз мардум ба ӯро гӯсфанд шид. Мо дар таърих инқилоб надорем. Мо ягон бор назадем ягон манғотира сир карда бошем ай болои сар, мо назадем ягон монгола сир карда бошем, мо назадем ягон намедонам Темурланга сир карда бошем, мо назадем ягон араб ай боломон сир карда бошем. Ҳамин як таш омад гуфт, ки ман шуморо ӯ дунёда ку ҷаннат мебарам, тон биёед. Мо ҳамин ҳамаро партофтем, фарҳангам партофтем, маданиятам партофтем, ҳамин бидагӣ чизмона ҳамаро партофтем ку, рафтем дар почаи араб часпидем, ки моро ҷаннат мебара ӯ дунёда, ҷаннат гарени зурай ку, мо мерем дар уҷа. Ё урус омад гирифт последний, този хай ки урус гирифтем. Кай мо инқилоб кардагием? Кай, дар ки ҷо? Дар табиати мо ин чиз нест. Сабабаш чи аст? Сабабаш мо интизорем як кас меоя барои моро мекунад. Мо ҳама аввал рақс мекардем, монголо омадан гирифтан, хестаем ҳамамон зану гулак рақс кардем, гуфтем шумо одами зурем, биём правитель шед. Иш омад гирифт, гуфтем биём правитель шед. Дигар иш омад гирифт, гуфтем ки иш ганда буд, шумо зурем. Иш омад, гуфтем ки уш ганда буд, шумо зурем. Мо зидди ягон ки ҷангидагӣ нестем. Хаям чор шоир мо дар давраи СССР, баъди СССР, пешаи СССР то имрӯза ҳамун шеър менависанд, ҳамун намедонам ҷудоӣ ҳо ҷудоӣ, ғарибӣ бекасе андоза надора, дили мо ғарибо охир худо ҳам дора. То имрӯза шеър навиштистем. Чӣ кор кардистем? Мо накардем ягон я бача, як таърихи нами Полшае ки нами Полшара ё нами Латвия, Литвия мегӯй ку, охирон СССР қати Германия зада гирифта тақсим кард. Я бор будро таърихошона бибин. Авача ними ҷаҳона зада гирифтагиян, меҷангидан, шабу рӯз мезадан, шабу рӯз патери буд, шабу рӯз мезадан, заминҳоро мегирифтанд, ҳукумат мекарданд, бо дигар касо қати меомадан ҷанг мекарданд, ӯ сир мекард, иша мезадан, мегирифтанд. Ино намхе ҳукуматдорӣ мекарданд. Мо фақат ҳами рақс мекардем, халос. Мо аввал доира тавлакомон дар дастомон то имрӯза рақс кардистем. На имрӯзам дар пеши Эмомалӣ мурдани рақс дорем. Чӣ кор кардистем? Чӣ иваз кардем мо? Чӣ иваз? Ҳичи. Ду кас меброя гап мезана, мекишанаш номи босмачиш метан. Ду кас дига меброя ватанша дифоъ мекуна, мекишанаш номи террористш метан. Ду кас дига меброя миллата дифоъ мекуна, ватана дифоъ мекуна, намедонам чун чи номи дигаш метан, хоин мегӯянд. Тамом. Коми раққос аст, хоин нест. Коми хушрӯ мерақса, ӯ хоин нест, ӯ ватандӯст аст, ӯ фарзанди ин ватан аст, ҷонфидои ин ватан аст ба рақс, ба бозӣ. Коми мехеза гап мезана, ӯ хоини ватан аст. Коми камбудира гап мезана, ӯ хоин аст барои ватана. Босмачӣ ном додан бобои худшона зидди урус хеста ҷангидагиёра хестан хоин гуфтанд. Босмачиян ё хоинан гуфтанд. Бобои мамаш босмачиян. Як лақаи Иброҳимбек даканса истод. Ҳамаш давидан рафтан, кадомиша киштан, мо худомон гирифтем, бурдем, фурӯхтем. Бо худи ҳамо Иброҳимбек ҳам Афғонистон рафта, дар бараш бо тоҷики худмон рафта оварда дар дасти рус ба номи ҷабрдида аз рус рафта дар бараш ҷошида оварда дар рус фурӯхтагӣ. Бигем боз ҳам тоҷики худмон бовард фурӯхт. Ҳамун инсоне ки зидди рус ҷангид, ки сарзамина ман наметам дар ту. Ва мисли Ашраф Ғанӣ ва мисли Маршал Дустам онҳо раҳбарони ҳамун давра чамадоно тиллошона гирифтану гирехтан дигар давлатҳо, Англия ва бигем дигар давлатҳо ҳамун вақтҳо гирехтан. Ҳозирам фарзандошон дар наслошон дар Англия ва дар Швейтсария ва кайф карда ҳамун тиллои овардагишон қатӣ бизнес карда дальше хонда инамҷа зиндагӣ карда рафтестанд. Бо мо ҳамун насли ғариб дар азобем то ҳозира. Неҷа як бародари бигем ки чеҳраи ошкор омадааст, ана Аббос. Умедворам ки бисёр ягон гапҳои хуб қатъӣ омадагӣ аст, ягон хабари хуб қатъӣ, мисли бобои барфӣ ки дар соли нав меояд. Аввалин бор дар эфира ягон гапи ё тараф ё тараф гапи хуб аст. Бифармо бародар. Салом алейкум. Мешнавӣ моро, Аббос? Бародар Аббос, гап занем. Ҳеҷ намешнава. Ишораш кунем, а? Бародар Аббос. Мешнавӣ? Як дақиқа бародар хабру ина фаҳмидист. Аббосе нафаҳмид ба фикрам. Ӯ хит карги нест ба фикр ки намешнава моро. Мегум гап зад. Салом алейкум. Салом алейкум. Гап зад, гап зад. Ака Аббос ҳамиҷаӣ? Оз як дақиқа бе. Хеле шам дидем. Оз як дақиқа бе худат. Салом алейкум. Мегум бифармо. Салом алейкум. Бача созӣ? Мегум гап зад. А бача гап мезанӣ? И ба фикрам шӯхӣ мена чӣ хеле аст. Хуб, ҷавони тоҷик бифармо бародар, охир сухан чизе гуфтанӣ боше. Бародар не, хай бовар ки Як чиза гарини фаҳмондин. Раҳмат бар падарат ба тарбия додагӣ. Як чиза фаҳмидам, ки яъне ки мехезанд, намехезанд, мо бояд муборизаи худро холисалиллоҳ бояд бикунем. Мақсад ки ҳар кас бояд бикуна, вазифаашро иҷро куна, на аз оне ки мисол мехезанд ё намехезанд ё результат мешава, намешава. Мақсад ҳар кас бояд муборизаи худша иҷро кунад. Бибин, бародар, як чиза ҷанг мегӯянд: дар ҷанг ҳар ди тараф победитель намешавад, победитель якта мешавад. Ты проиграешь или победители, ту бояд ҷанг кунӣ. Яъне ки вазифаи ман дар майдон аст. Ман победителем ё ки проигравший, ин тарафш барои ман муҳим нест, ки ман мебарам ё ки бой метам. Барои ман муҳим аст, ки ман, бародар, дар майдон ҷанг ма кардам. Халос дигар. Саломат бошӣ, бародари. Узр мехоҳам аз бародаро, аз ҳама, агар ягон гапи сахт қабеҳ гуфта бошам. Худо нигаҳбон ту, ҳазор ҳама калом, дальше тамошо мекунем. Саломат бошӣ. Ана, бародар, гузаштем я тарафтем. Бародар Аҳмад, барои очередь қатъи омадистем. Коме ки дар поёнен, ждать кунен, дӯстои азиз, иншолло ки навбат қатъи суҳбат мекунем. Бародар Аҳмад, салом алайкум. Аҳмад, о Аҳмад, Аҳмаде нестай. Аҳмад тоҷик муслим, салом алайкум. Салом алайкум, ака. Умедворам, хуб, сиҳат, саломат бошед. Алло. Салом алейкум. Овозам ҳастан, ака? Бале, бале, овозат аст. Бифармун, бародари азиз. Алло. Бале, бале, мешунавем ора. Бародар Муслим, салом алейкум. Салому алейкум, бародар Акмалҷон, умедворам, хуб ҳастем. Ташаккур, умедворам, ки шумо хубу сиҳат, саломат бошед. Бибин, бародари азиз. Худо, солҳои гузашта муборак шавад, солҳои нав меомадагӣ муборак шавад шуморо. Ташаккур. Инами соли нав, барномаи нав аст. Бибин, бародари азиз, ман як зиёда аз, бигем ки, як 100-та навор ҷамъ кардам ҳамин як чанд рӯзи охирда, 100 наворе, ки ҳамаш дар бораи мегӯянд, ки давлата ноором накунен, давлата нотинҷ накунен, шукрона кунен, пайрави пешво бошен. Бибин, чӣ ба ҳамин қасол фарзандои ҳамин инсонҳо муҳоҷир аст, ғариб аст, азоб ҳастанд. 30 сол шид, ҳамин инсонҳо свет надоштанд, то имрӯза ов надоранд, то имрӯза дастнигари фарзанди ғарибаш аст, ки ҳамун як тим роӣ куна, мехӯра, роӣ накуна, намунҷа гишнагида мемра, дигар пул ёфта наметавонад. Чӣ ба ҳамин инсонҳо то ҳамин рӯз як дона видео накарданд? Чӣ фикр дорӣ худат, бародар? Ман фикр дорам, ки, бародар Акмалҷон, ана мӯҳо ранге ки мегӯянд, ки дар хонат ҳамон таги фот кунад ва дигар дар ягон ҷо овозат намебурояд. Ози ҳамин калонҳои моро ҳамтарӣ карда, худшонро тарсондан, дигар моро ҳам тарсондестан ҳамтарӣ карда. Гап назан, гап назан, давлат тинҷ. Давлат куҷо тинҷа? Давлат ҳам куштеста, ки ҳисоб надорад. Ав ҷанги шаҳрвандиро ин ҳозир бисёр куштестанд. Ин калонҳои моро нагуфтанд, ки давлат ноором мешавад, давлат нотинҷ аст, свет надорем, орд надорем. Халтаи орда то 300-400 сомона гирифтан, бировардан. Руғана, бигем ки, то 500-600 сомона гирифтан, бировардан. Литраш, бигем ки, қариб 50 сомон, чилу чанд сомон шид. Гӯшт, бигем ки, позволять намекунад худаш да харида бихӯрам одам. Ҳамашон бибин аҳволашона. Чӣ ба ҳамон инсон як бор, ҳамин як бор биромада нагуфтанд, ки ин чӣ давлат аст, ин чӣ тинҷӣ аст, ки нони хӯрдан надорӣ, дастнигари фарзанди ғариба дастӣ. Фарзанд ба имеди ира нигоҳ мекунам, гуфта ку, ҳаёти худша, як фарзанд ҳаёти худша барои оточама нигоҳ мекунам, гуфта, дар Россия рафта угробить мекунад, мембра, қатл мешавад, кишта мешавад, зиндон мешавад, таҷовуз мешавад, дар куношон чӯб мезананд, куношона лич мекунанд, видео мекунанд, тамоми таҳқира мешавад. Фарзанди инами падаро ҳастанд. Чӣ ба то ҳамин рӯз хомӯшанд, ин гапҳоро гап намезананд ва дар Бадахшон мардум митинг кунанд, мебуроянд, мегӯянд накунед. Бале, ин ҳамун чӣ нишон доди, ҳамун ки бародар Акмалҷон, мардуми моро ҳолиам ҳамин, ҳолиам ҳамун калонои мо ҳолиам метарсанд. Дар таво тарсондагӣ анки ман намедонам, Худо тори сар да истода, ай Худо наметарса, ай Эмомалӣ метарса бисёраш. Валлоҳи қасам, ай Худо наметарс. Ҳозир ҳамин ман намемем, пешгӯӣ намекунам. Валлоҳи ҳам мегӯм, ҳамин паёмбари Худо омада ин корро наку, гапи ҳамира гӯш накун, гу мега, не ту бе мега, гапи гавалай мега. Нозамбило. Имрӯз дар таво ино калонои мо ба фикру мо фарзандоро мо дӯст медорим, мекушанд. Охи ай куштана бадтар шудааст фарзандотон дар Россия ва дар дигар ҷоҳо. Ай куштана бадтар. Як навори дигарро бинем, баъд давом бикунем. Ба воситаи телевизиони Бадахшон маҷлиси вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро тамошо кардам. Баромади пурсӯзу гудози раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вакилон аз ноҳияҳои Дарвозу Ванҷу Ишкошим маро бисёр ҳам мутаассир сохтанд. Дар ҳақиқат дуруст мегӯянд, то ба кай ин гӯшаи зебоманзари кишвари мо макони ҷинояткорон боқӣ мемонад? Дар ҳақиқат агар ҳамин хел рафтан гирад, чӣ хеле ки вакилон аз ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз ва Ишкошим қайд намуданд, онҳо дар оянда дар ин вилоят мондан ва намондани худро фикр мекунанд, шояд ки ба дигар вилоятҳо гузаранд. Зеро ки чаро ки то имрӯз ҷинояткорон ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд? Сабаб чист ки онҳо ҷазои худро дар назди қонун намебинанд? Ман ба тамоми мардуми вилояти Кӯҳистони Бадахшон муроҷиат мекунам. Бародар, ҳозир ҳамин ин намедонам худаш ҳозир чӣ гуфтеста. Бале, ин мегӯяд, ки чизе ҳамин конспект карда додаги ҳамро хондаеста, янг намуд. Ин ҳозир ба Худо хонааш мери, нона ксерокопия мекунад, мехӯрад ҳамин кампир. Не, либоси танаша бибини, худаш маълум аст ки ки может быть ҳамун яду фарзандаш муҳоҷират ҳам сум роҳӣ мекунад, ҳамун хурда ҳамура шутеста. Леки ино наоборот ҷое ки фарзандашонда ба хиёли фикрашон нағзӣ кардестанд ки гам назан ки мекушанд. Наоборот куш о бача инҷа ҳар рӯз мемурад дар ҳамин Россияи падарнала. Ҳар рӯз мурда зинда мешавӣ фарзандое ки дар инҷоянд. Бародаро, дига вақти гап неста, дига ҳамин чӣ неста. Падар модар ҳақ ай гӯш кардан раво ай, не ки дар ин момент дига бояд мо як фикр кунем ки оянда фарзандои мо ҳам ранги ҳамино худумон нашаванд. Мо худумода як гуфти ҳамин ваки як села монда рафтана мо дар кор, дига вариантамо нест мода. Агар фора ки фарзандат ранги ту ғулом шуда имрӯз барфу ҷангали Русия да нагарда, як камара табан як селамон пеш да ҳамин прицеламон Раҳмонова дафт куна, ҳамин рост задан дар кор тамом, дига ягон вариант нест инҷа. И дига калоно газ зада гаштан мегирад дар ҳамунҷо. Ба гапи уно шиштан гире, оли камтари дига да ҳамун фарзанди туям калон мешавад, калоно вақтшон мебиён меранд. Баъд тирам ман фарзандта мегӯ ки бачаам тарӣ накун, ӯ медона нағзай. И ҳамун мега ку одам тарс мега, ай дарун одам ҳамун чӣ мекунад? Ай дарун месӯзонад. Дига вақти ба гапи ва ё нигоҳ карда шитан дар кор неста ба фикри ман. Дига ҳамин камара баста прицела монда рафтан дар кор аз села монда. Дига ягон вариант надорем мо алтернативни инҷада. И баъд Раҳмонов бачааш, духтараш, нибераш, навасаш, эбераш, любояш биёга ана михел ранги мурғ мекунад, ҳамин ранги гови ҷӯшҳое карда гаштан мегирад халқи тоҷика, миллата. Тоҷикистона ҳамтари ҷӯшида гаштан мегиранд ино. Ин одамои мо ман намедонам Чиш бугӯй охир, ман дига ман хай бисёртар айсар бия як ҷо кор будум, раҳ пробка буд, дигар буромадаам надонистем, қуш шуда натонистем, ҳамқа пробкаи сахт буд ҳами барфора. Яки туғри ай бисёртар мебини, охир мебурон гам мезанан, аламан мегирад ки мегӯи ҳамо Эмомалӣ ҳамо фарзандоша дӯст медорад, ки ҳамин рӯз ҳамоқа зулма раво дидеста ба ҳами халқа. Оба чӣ ба падар модарои мо ранги ҳамо падарналати Эмомалӣ моро дӯст намедорад. Ҳаминаш алам мекунад, мешини ҳамина фикр мекунӣ, алам мекунад ки о ҳамо саги ҳаром мебояд, ай пичи бачаш ҳамо казадеса ки халқа кушта рафтеса аппарат ки бачаҳои ман жид кунад дар оянда. Бачам раиси шаҳр шавад, навасам раиси банк шавад, иш раиси и шавад, иш иҷада раис шавад. О ҳамо халқа кушта рафтеса ки ҳамо бачаҳош одиқ кунад, ҳамин гули авқота бухӯраду маишата кунад. И дига падар модаро ман намедонам, ё бачаҳоморо бачаҳошон ай дедом овардагӣ боша ба инора, ман намефаҳмам ҳечира. Ӯ рӯз анамҷа дар вақти ҳамин корона бачаҳо мурда, охир буромада бо аэропортҳо падарошон изҳори миннатдорӣ ба ҳамун кира кардеста ки бачаҳои моро оварда, мурдаша оварда, зиндаша не, мурдаша оварда, бо ҳамун да миннатдорӣ мекунад. Бачаша мебарад дар армия мезананд, мекушанд, бо миннатдорӣ мекунад. Баса як номус гуфта як мардак нафикру ҳамин мусулмона мегӯянд ки мусулмон бояд шуҷоъ шавад. Надидум ки мусулмони тарсу набуд. Ҳаминҷа як навор буд, бародар, гуфтам дига ӯзи ман ҳамира пайдо кунам. Ҳамон саҳобаҳои пайғамбар, ҳамон саҳобаҳоро нигоҳ мекунам, ҳамоқа шуҷоъ буданд ки охи ҳамон Арабистон заданд, то Эрон омаданд, то ними дунёро гирифтанд. Имрӯз мебинӣ ҳамин қирғиз қирғиза мегӯяд, хеле кардан дар курай. 4 миллион қирғиз, мо 10 миллион гуфтесаем ӯро. Неужели камта ҳама қудрати қирғиза надошта бошем дар дил? 4 миллион қирғиз чанд бор президент алиш кардам? 3 бор, 4 бор президентша даф кардам. Маъқул намешад, даф мекунад, навша мемонад. Мо 30 сари сол як зачумари карда гирифта халқа, ҳама хапай даҳан возай. Ин ҳамаш ҳамон бародар ай пишти ҳамина ки ҳама хе шурӯъ ҳадафшон нарасиданд, ки ҳамара як адригиши душмана сохтанд. Иш ише ӯ яташ ғалтидеста чиқирида, иш мера бо шахта мезанад ки бира тагтар бура. Ҳамино чӣ ба як бор бигем дар бораи ҳамин ҳазорҳо ҷавоно кишта шиданд, ҳазорҳо ҷавоно дар даруни вагонҳо хованд, дар бозорҳо ароба мекашанд, кӯча мерӯванд, барф тоза мекунанд. Аз ин чӣ ба ё як бор биромада як видео намекунанд ҳамин муаллимҳо? Ман ба номи Худо охи ман намефаҳмам, ман чи ин мардум чӣ бало зада намефаҳмӣ. Ҳамун муаллимай фарзандаш дар Россия азоб кашидеста, бо мебурад тарафдорӣ ай ҳамун барзагов мекунад. Ё докторай, медсестра ҳамин мегӯӣ, баъзеша хонааш ҳамин нона ксерокопия мекунад, бо ҳамин мебурад тарафдорӣ ҳамуна мекунад. Ман намедонам ин ба мардуми мо имрӯз як мардак дар инта шуҷоат гуфтаи гап астай, ман намедонам ки имрӯз мардакои мо ана рақса бибин бузира. О ана раққоса тайёр карда. Азизамо Эмомалӣ, Рустам, Сомон, Сосонӣ, Тахмина, Парвина, Рухшона, Миҷгона, ана рақса бибин. Охи бародар, ино дига ҳамин рақс карда мегарданд. Биҷунбонаш дар трибуна гул, ана ана озодаморо бибин. Ай ҷон, шагардаме батилто. Охи ино охи сум рафтеса, ғуломо кор кардеса, даиҷа сума роӣ мекунад. Ҳозир ба номи Худо ҳамин бародар Акмалҷон ҳамун тикток да бидаро гала гала задагиан, ҳамун чӣ меза батл мезананд ба фикрашон. Ришиш дар миёна батл задеса ҳозир дар тикток. Ана инҷа буромада гап задама меринад ба номи Худо. Ташаккур. Гарданаш ранги миёни ман ай баъзиша. Ҳозир ҳами тикток да медарой, батл мезанад, ба фикраш батл мезанад. Чор долбоёбу била маймун буромада батл мезанад. Ана инҷа буро дар бораи гап зан, э мерина. Номи Эмомалиро мегири, изорша тар мекунад ҷошда. Бале. Ман намедонам ин мардуми мо да чӣ бало зад, ки дар такой степени беномус шуда рафтестем. Хуб, навбат қати бародар Абдулло, бародар, ана навбат қати омадестем, ана Абдуллоҳи Ҳасан, иншоалло, бародар. Бале, ташаккур, бародар Муслим. Зинда бошӣ, бародар Аҳмадҷон, мо дар ютуб пайгирӣ мекунем. Хайр, нав омадем, оли нав кушудем. Саломат бошӣ, бародар. Зинда бошӣ, бародар. Худо нигаҳбон бошад. Ана хуб, бародар, гӯем ки ана ман бо ҷаноби олиям олӣ ҳастам. Бифармо, бародар. Салом алейкум, бародар. Гап назад. Хайр, ба ҳар ҳол, ана хуб ки боша. Ассалому алайкум, Астанаев бародар. Ва алайкум салом. Бародари аҳли ислом, хеле ба дар барнома дохил нашидам. Дохилшавиам последнее время барномаи худ дар проблема шидаед. Хуби, тинҷи, бираҷон? Ташаккур, умедворам ки худи шумо хубу сиҳат саломат бошед. Раҳмат, раҳмат, бародар. Бародар беҳтарин суханҳоро гуфт. Неки халқи тоҷик, бародаро, як гап мегум, бисёр ман суханронӣ намекунам. Ҳамин акай Маҳмадиқбол беҳуда намега, ки шуморо мирғ кардай. Ҳамун гапи ҳамун одам да ман қоил шидам, гапш беҳтарин гапай. Хай, баъди ози ҳамун видеои шом додӣ, бародар, хай, гуфти кас ки пул ай тарафи муҳоҷиро оместай, ӯ ҷаноб проблема надора, кайф сафо кам мегарда. И корш фақат кайф сафа, ӯ ба миллаташ зарраи раҳм надора. Ман дар бораи муаллимо як чӣ бигӯм, дар бораи муаллимо. Манам дар мактаб кор кардагӣ ҳастам, ака. Ошкортар бугум, баъд камтарак дар шани шояд ҳамун мактаб чӣ шавад. Бовар кунен ё ки кадоме ки агар бовар мекунад, кадоме бовар намекунад, ҳашта 10-та муаллим, 10-та муаллим ба чор дона нони бозорӣ аз агароди пишти, намедонам, ам мактаб, аз дигар ҷой ҳамун гаштнич укро ба чинда оварда, ягон намо ай ӯ тараф ягон одам кардагиё мепурсидем, мегирифтан, меовардан, дар болош намак чошида, чорта нон қатӣ, як чойник чой қатӣ, 8-10 муаллим ку обед мекунад. Шикамошон қур қур мекард дар вақти дарс, ай гушнагира. Астанаев бародар, мебахшӣ, абача, ҳамун ҷанобтон чӣ ба шакаров, шакаров ба оличаи тиршак ба ҳамхели ишомтон мета, чихтона ғам метенай? Ҳамун боғчаи мактаб намечинен, оличаи тирша шакаров кунен, чем зелена. Ба худо, ба худо қасам аст, агар дар як ҷо як чорабинӣ шавад, як чорабинӣ мешид, фарқ надора ӯ чӣ чорабинӣ аст, ранги мурдара зоғ мезана ку, тари паррандо ҳастанд ку, меям мурдара харпар бумбра меҷиқанаш. Калмирғо. Ай саҳар муаллим, директор гуфтиам гапо, зам муаллим ҳамаш дар ҳамуҷо ҳастанд, зам директору муаллим. Ай саҳар мактаби мусиқӣ буд, мо ҳам бисёр чорабиниҳо мемондем, мактаби мусиқӣ. Саҳар қатъин ҳамуҷа рафтагӣ, гиргирди дег, гуфтиам гапо, ки я брида ягон чи бихӯрам. Ман ира ба пинҳон намекунам, мо ошкорша мегӯм, барои шикам мерафтам, хеле барои ягон чиз дигар не, барои шикам. Худое накунад, дар як мактаб, дар ягон ҷо агар ягон чи мешид ку, ҳама ҳамуҷа саҳар қатъи шикамо ғур ғур кардаги, гишна дар ҳамуҷа истодагӣ, ждать дорад, ки кай мешававу муаллим мира бих, меган, меёрану баъд муаллимо мехӯранд. Бале, бале, бародар, бале. Мо ҳастанд имрӯз мегӯянд шукронаи тинҷӣ кунед, шукронаи ободӣ кунед. Оно ҳамун муаллимо аст. Э бародар, ӯ тинҷӣ ки ман гушна бошам, ман гушнаем, ӯ тинҷира ман безорам ай ӯ тинҷӣ буданаш. Сер бошуму дар шапоша бошам. А бача шикам ба чӣ хел ту фиреб мекунӣ? Бале, ба худо қасам мегӯям, ман ҳамун рӯзоро ман дидагӣ ҳастам. Обед мешид, аки ҷавонтар ман будам, бояд равем ай ягон чи харида. Маълимот дирам ҷамъ мекарданд, дирам танга аст ку, дирам ҷамъ мекарданд ай кисошон, дирам ҳисоб мекарданд, мара медоданд тангаву ясма, 50 дирама коғазиву 20 дирамаву хеле. Ман рафта ку дута пирожки мегирифтем, меомадам, ду дона пирожки картушкагӣ қатъӣ обед мекардам. Бо тобегара дар мактаб меистодан, дарс медодам. Хай пешравии ватан айзато, э мардаки хуб, бӯи ҷаноба рақси бозиша. Агар шумо хеле обеди ба ҳазур кунен, завтраки ба ҳазур кунен, баъди пешвои шумо чӣ хеле рақс бозиву кайф сафои ӯ айгиҷо мешава? Намешава. Бояд шумо дирам ҳисоб кунен, во дар Лексус бигардан, братина. И не ки ба як умести фикр мекунӣ, Астанаев бародар, ҳамин маълиму маълиморам хубшон мекунанд, ҳамқа беҳурматишон мекунанд, беиззатишон мекунанд, бо меброянд пешвои мо намечиву бо як гала, ба худо як гапҳои ҳамо мегӯянд, ман ҳамаи ӯро гуфта наметавонам. Ӯ як одамай чандта ном дорад, пешвоаю бо намечиву намечиву як галаш мегӯянд. Дӯсти азизам, обед мерафтем ҳамроҳи муаллимо, як хел вақт, як хел вақт позволять мекардем, ки ягон столовый бирем обед кунем. Ай мактаб биромада меомадем обед кунӣ, нимта шӯрбо мегирифтанд, нимта ёки нимта ош мегирифтанд. Уҷа порси пур аст, ним порса аст. Маълим сини повар мегуфт, ки ҳамун ҷои гӯшташ ба мешавадми, сали ош партоед, гурунҷаша партоед, ҷои гӯштишда гӯшт натемада намехӯрам, ҳама як қошиқам бошад, зиёдти ош бите, шикамам сер шавад. Астағфирулло. Баъд мегуфтам, ки маълим, маълимҷон, хай биё. Аки ман ҷавон будам, намефаҳмидам, мегуфтам: «Маълимҷон, хай». «Не, не, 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 ман мазам нест, желудкам мазаш нест, нимтамам ба бас, бас, бас», мегуфт. Баъд ҳами якчанд бор ҳами ҳолат шид. Баъд як рӯз дар ятимхонаи шаҳри Чкаловский, уҷа як мактаби интернати ятимо аст, дар Победа, дар пеши мактаби се як ятимхона аст. Дар ҳамҷа барои ятимон бояд як консерт, як чорабинӣ, як консерт мусиқӣ, як бозӣ бояд ташкил мекардан. Аз тарафи ҳукумат фармон дода шид, ки мисол гирем, рафта дар ҳамҷа чорабиниро бояд гузаронем. Мо рафтем, ки дару ятимо кадоми хайрхоҳ будааст, чӣ будааст, ош кардагӣ хуб аст. Ба худо, одами желудкаш дар мекунад ку, 15 порс ошад мезанад. А бача мебиём, мегуфтум: «Маълим, ту дару столовый». Ӯ пул эконом мекарду дурӯға мегуфт, ки ман желудкам касал аст, ман мел хӯрда наметавонам, ман сали якак мехӯрам. Не ки дар оши бепул ку 15 порса мезад. О, урусо як гап доранда, мега, ки на халява уксус сладкий. Ҳамин на халява кишид, ҳамун уксус ширин мешава, бародар, барои ӯ бепула. Ҳамун маълимо, уна ҳамун маълимо бо мебироянд дар пеши камера, мегӯянд, ки бо мо мехоҳем, ки ҳамун маълим аз зиндагӣ тағйир шавад. Унам маълим мебирояд, мегӯяд, ки шумо нооромӣ мехоҳед, шумо хоинҳо ҳастед, шумо душманҳо ҳастед. Во маълим нестам, беақлам, беақл. Ӯ азоби иқа халқа биби, и дарбадарира биби. Охи Астанаев, ба худо қасам мегӯм, ҳамин Москвада ози ҳамин одамоеро мебинам, дар як вазъияти зиндагӣ доранд. Як дақиқа, бародар. Дӯстои азизам, ки мара кӯмак дорем, модераторо дар инҷа, дар мессенҷи ман видеои муҳоҷироро партоен, чӣ хел дар даруни вагонҳо хованд, чӣ хел азоб дастанд, дар даруни суратра чиёша партоен, чӣ хел дар даруни, бигем, заболои замино да фарзандои ана ҳамин инсонҳо хов ҳастанд. Ман ҳамуна як бор монум нишон бидам. Ку бинам, яке ягон видеоа мекунанд дар ин бора, мегӯянд, ки чӣ ба фарзанди мо дар болои санг хов аст, чӣ ба фарзанди мо дар болои битон хов аст, чӣ ба фарзанди мо дар даруни вагон хов аст, чӣ ба фарзанди мо 15-16 соат чиқрӣ мекунад, дастош овла кардагӣ. Як мегуфта будагистанда. Астанаев бародар, ин аку бо як даи Москва як закони нав биромад, ки мисоли муҳоҷир бисёри бачида, бисёруш бедокумент гаштестай. Бовар мекунӣ, ки отделениера ишон додан, дами Тикток тамошо кам, отделениера ишон метам. Бовар мекунӣ, ҳами халқи узбек, тоҷик, қирғиз, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, камерош пур шида, дар рӯи лестница ҷошон кардан, лестницада халқ ховай. Бовар мекунӣ, бародари азиз? Баъд ман як чизи дига гуфтаним, охир сухан қатъи ба ҳами тамомаш мекунам. Наву гарданотон ғафса ко я бародар гуфт, ки ҳар як визатеан, ҳар як блогерай. Муроҷиати ман ба ҳамаи наву блогерро, ба наму визатиё ку: шумо конченый одамен, шумо петухен, накунен ҳами коротона. Якбора шаъну шарафи тоҷика пас карден. Э, шумо як мирғен, мирға медонӣ, мирғаи шумо да хубе, ки бояд химета. Накунен ҳами визабозитон. Агар шумо қа блогерои бананг, баномус, агар ай инсон таваллуд шида бошен, шири инсон хӯрда бошен, ин ҳами мардбачара диден дар рӯи экран, Астанаев, намивори буброен, ҳақиқата биген, ҳақиқата ишон битен. Чем як духтара прикол кардаву масхара кардаву барои як лайк мондан. Э, лаънати Аллоҳ барои шумо, блогеро. Шуморо ман ака афсӯс дар нами, ман намедонам чӣ тон бугум. Нами нав сагира, ки чесоткаш мезана, ки да мусоро хов мекуна, кунам блогеро шумо намтарин. Ман ҳами шуморо ҳамун сага ай шумо да боло медонам, ки номтон инсонай, рафтортон ай наму шайтон да бадтарай. Ира инқилоби блогеро ҳамашон гуфти, ҳам гапҳо даъват карда мешава, ин наворошонро тоза мекунанд ва видео каналошонро маҳкам мекунанд. Ё ҳамашон фанг фанг фанг, актёр пактёр, ё ҳамашон ба як кори, гуфти ҳам гапҳо, муносиби худшон мегзаранд. Ё Баъд як ами Усмонай ку, як Усмонай айвадат блогер. Э, мирғ, ами прикол мекардӣ, просто так прикол мекардӣ, мо приветствовать мекунем, мирғ. Не ки ту биромадай ин рӯз, наи бародаро ҳаққа мегӯянд, ту биромай бар зидди ё гап мезанӣ. Худо рӯзш накуна, мирғ, оли қатъи туам во мехӯрем, худо накушамон, рӯта сиё кунам, мирғ. Бародар, биё, чӣ накунем, таҳқир накунем. Рӯзеш мешава, ҳама ё даъват мешаванд, ба хубӣ каналошонро маҳкам мекунанд, ин корошонро бас мекунанд, гуфти ҳам гапҳои яктарафа мешаванд, ба кори муносиби худшон. Аслан агар ки мо ҷомеа сохтан хоҳем, Эмомалира не, бояд мо инаёра бояд аввал ҷомеара, яъне ҷомеара бисозем. Дар ҷомеа, дар ҷои ҷомеаи солим Эмомалӣ ҳукмронӣ карда наметавонад. Аввал мо Эмомалӣ не, бояд инаи артист, раққоса, инаи инсоно, инаёра бояд даҳношона биқапем, таклиф кунем, бишнонем, бифаҳмонемш, бигем, ки эй одам, и қилиқта накӣ, маҳкам ки ту тоҷика обрӯша мерезонӣ, пас мекунӣ, даюс мекунӣ ту миллата ба инами рафторат. Бояд мо на авторитетҳои мо, на биқа бачаҳои гапзан, бачаҳои не, бояд якта якта на маймунбозора оста оста пинҳонӣ дар як ҷо бидароранд, та як подвал да як бор насиҳат кунанд. Агар ки нашид, дин бор як бор дига из насиҳатш кунанд, яъне перенасиҳатш кунанд, каналошонро маҳкам кунанд. Хуба как дигаи хеле маймунбозӣ съёмка накунанд. Дига унаво якта намедонам ким ки тоқиҳои дридагиву бо ҳозир суруда гузаштагиан, клипу суруд. Бояд унавора якта якта мо биқапем ку, биқапем, остакак насиҳат ва изнасиҳатшон кунем, ки накунанд ин корора. Астанаев бародар, иё як одамое ҳастанд, ки алова мебинанд, ба ҷои ов бензин мешапанд, ки абора шавад. Ана барои ана як одам хато кард, ӯро оста ман мегӯм Эмомалӣ мон, Эмомалӣ оли ки куҷо асту миллат куҷост? Миллат инқилоб кардан бояд миллат бигем ки як духовой сила дошта бошад. Номус. Номуси миллата кӣ карда истодааст? Эмомалӣ шанса да иё додагӣ аст, иёда фароҳам кардагӣ аст унаму майдона ва иё рӯзи дроз мекунанд. Бинандааш мову ту тоҷикистонӣ ҳастем, фарзандои мову ту бинанда ҳаст, дигар инсоно бинанда аст. Вақте ки чизи заифа дидӣ, ту заиф мешавӣ. Бибин, як ҳафта фақат бой тамошо ку, барот як энерҷӣ пайдо мешава ку, мехезӣ гуфти ҳам гапо худ ба худ дивана мушқатӣ мезанӣ, дарра мезанӣ, шкафро род маҳкам мекунӣ, хел бардошта дарои шкафа, як энерҷит метабад. Леки як ҳафта номтари тамошо ку, нахели слабӣ мешавӣ, вяле мешавӣ. Фаҳмидӣ? Фақат охи Астанаев бародар, ман барои чӣ гуфтаистам ки ами кор ҳами блогерро оле наму якта чиш меган нами озибе навик бо як яду маймунаки дига биромадан, ами барномо да баромад кардан, ҳамаи амиё то репериз пепериздаш ҳамааш коркуни органан ё ай чоплусо да баттаранд. Ман барои чӣ мегӯм ки дар ҳаққи миллат ё туҳмат накунем, дар ҳаққи миллат барое ки мо далел надорем. Ҳамин навик, ҳамин нави ки мегӯм Астанаев, ҳамин нави ки мегӯм, ҳами ба худо бояд ё коркунои органан, ҳамун чоплусоан ҳамиё. Бародар, бибин, биё як кор кунем. Агар ки мо тарафдори Эмомалиро чоплюс бигем, тарафдори Эмомалӣ тарафдори моро чоплюс бига Эмомалӣ, пас ин миллат чоплюс мешавад. Коме моро тарафдорӣ мекунад барои Эмомалӣ чоплюс аст, коме Эмомалиро тарафдор мекунад барои мо чоплюс аст. Пас миллат чоплюс аст, халос. Дута лидер мемонад, яке оппозитсия чоплюс нест, яке Эмомалӣ. Э бародар Астанаев, мо гуфтанием ки и бародаров ами ай гапи дурӯғу айнами шантажошон бикардан, накунан ами корҳои нодаркора. Бародарам, боша ҳами чиз, барои ҳамн ира чӣ кор кардан дар кор? Бачаҳои авторитет гап зан, бачаҳои номусдор, номуси миллат доранд, номуси миллӣ доранд, тоҷик, ғурури тоҷикӣ доранд, ё бояд чӣ кор кунанд? Ё ята ята осака таклиф кунанд, я марака гуфта бигиранд, биёранд, да тая подвал бидроянд, якум бор насиҳат, дуюм бор из насиҳатш кунанд. Агар ки гапа нафаҳмид, брава каналша тоза кунад, дигари хеле наворон намонад. Навор мекунад, навораш бояд маъне дошта боша, як ғурури миллӣ дошта боша, бик наворта. На ин ки тоқи диридагӣ муза як пода, калуш як пода муза, ҷелакот бараш диридагӣ, бо клип кадестан, нози суруди клип да гузаштагиам, бо риши така часпондаги ана бобот бомбрае. И чӣ суруд аст? Ура мехапиш, миёрӣ як бор изнасиҳат мекунӣ, прямо изнасиҳатш мекунӣ. Ура дигар насиҳат да қарор надора. Ӯ сини сол шабин дар амри ӯ гуфти ҳамун гапо, наход дар ҳамун умрат барои 4 сум ҳамун кора кунӣ ту. Ту обрӯи миллат та фикр намекунӣ, ватанта. Ура мегирӣ, прямо изнасиҳатш мекунӣ, сарш метӣ. Дига и корта такрор накун. Саҳна аст, саҳна. Як сол да як бор, ду бор як рол, як нақша инсон бозӣ мекунад. Як нақша меофарӣ. Яъне ки ӯ нест ки 20 солаи 24 дар клипу, дар суруду, дар ҳама ҷо риши намита пустака часпондагӣ, риш кардагӣ, омадагӣ, иҷа бандош, маълум тоқиш диридагӣ. И чӣ ҳаст? И чӣ нишон дода истодааст? Астанаев бародар, дами гапда бахшиш. Имрӯз як дақиқа, имрӯз як артист дигаш биромадааст. Бечора оно як чучи кулобӣ меган, хай бечора ӯ маиб аст. Ӯ ҳам хеле як гап. Ҳамура гирифтааст, ана мо хонаи чуч рафтестем, иҷа мо дар кулоб клип съёмка мекунем, иҷа чуч дар клип буд. Э инсон, и санъат, фарҳанг, маданият, суруда шумо куҷо овардем? Иёра пеши раҳша гирифтан дар кор. Аввалин чизе ки инқилоб мехоҳӣ, мардуми бағайрат мехоҳӣ, инаира пеши раҳша агар ту гирифтӣ, пас мардум бағайрат мешавад. Ира нагирифтӣ, мардум заиф шидан мегирад. Бифармо бародар, охир суханта. Ташаккур то ки дигарро сухан тем, поён пиршид. Ҳама дастошон тария. Бародар Астанаев, баъд дар наи молодёжаи ё чӣ ибрат мегирам? Баъд нами офизорам гуфтаниюм, нами раққосорам медроранд. Гудакай мебинӣ, шояд синфи панҷ шаша, ӯ раққоса ҳамғили очашай қатъи намо як и просто ку наи насли навраси мо ку ранги ҳайвон калон шидестай. Бовар ки, охир ман ба номи Парвардигор дар ҳамин Россия надидам, ки як гудак ба ҳамсоли модари худаш бубура. Охир ӯ чӣ намуди рақсай? Нахо ба ин дараҷаи мардуми тоҷик, ба ин дараҷа мо беномус шидем, бенанг, бешараф шидагием. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ами ай Бобораҷабуш саркагӣ қадами қурбонш, хусусан ами умуман ами офизу офизара гуфтаниём: лаънати Аллоҳ ба сартон, шумо бадбахто. Хай, ҳамун музиката кади, ҳамун як камтарак як раққосаи бообрӯра бар, ки хеле ба ин дараҷа охи пастигаритона ишом натен барои сум шида. Хай, охи як гапи дига мегуфтуму, астағфириллоҳ. Дар амони Худо бошӣ, Астанаев, Худованд нигаҳбонат боша, бародари аҳли ислом. Саломат бош, Худо нигаҳбони шумо. Хуб, агар аз ин як барнома, ду барнома пештарак, бародарои азизам, ман айнан дар бораи ҳамин раққосҳо, ҳамин суруд, клип, дар ин чизо гап задагӣ ҳастам. Ана як ябора мо Алибаба да начаспему, бояд не поёно шуда, яъне ки бояд мо мардам туёра контроль кунем. Ҳамватанои азизам, дар ҷои шумо мешавад, яъне дар уҷа як бешармӣ, беҳаё гишидан, ин номуси шумо аст ва обрӯи минтақаи шумо мереза меравад. Чӣ хеле ки бародар гуфт, гудакҳоро бироварда қатъи раққосо, раққоса гудакҳоро дар синош ҷиқидан, кунша дар кӯдакҳо шакидан, мардако раққосҳоро ҳуҷ кардан, куношона қапидан, дар байни ним секс гузарондан дар байни тӯй, ҳамин чиза пеши раша ҳамун минтақара ҷавонош мегирад. Ҳамон ҷавоное ки номус доранд, тӯйдора, ҳар як одаме ки тӯй мекунад, мерава пешаш, медроя, мега: «Ака, гӯш ки, инаи чизо дар иҷа нашавад, ки тӯйт вайрон мешавад». Мо набинем хеле қилиқора 2 грамм арақа хӯрда, 1 миллион грамм обрӯи миллатта, обрӯи ватанта, обрӯи замин, минтақата резондан. Аюда ҳами кора нак. Иҷа бародар ана Абдулло ҳам аст, ҳама ози Абдулло шидаги, як ала Абдулло дар поён. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуб ҳастӣ, бародар Астанаев? Худованд забонтона буротар бигардонад, ки ҳамин барноматона тез тез кунед, ки мо ҳамин шунавандагони шумоем да, бародар. Баъд чӣ гуфтам, ҳози дар бораи ҳами ки ҳофизое ки гуфтӣ, ки мардум бирава бига аму тӯйдора, ки чи хеле раққосора наёра. Ба Худо қасам, бародар, ҳамин мардум худаш мегӯяд, ки тӯй дар раққоса наёрӣ, ҳеҷ ка дар тӯй намеяд. Ҳамин мардум худаш нам хеле беақл шидагиай, худаш худчона хеле девона кардагиян ҳамин мардум. Не, мавзӯи мо тӯй набуд. Ман дар ин мавзӯъ як бор гап зада будам. Мавзӯи мо инаё ҳастанд. Ҷинояткорони шаҳри Хоруғро маҳкум месозам. Вакилони ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз дуруст мегӯянд. То ба кай Хоруғ шаҳри ҷинояткорӣ боқӣ мемонад? Вакилони ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз ва Ишкошим хуб гуфтанд, дар хуб гуфтанд. Агар ин ҳолат идома ёбад, пас онҳо ба дигар вилоятҳо гузаранд. Чаро то ҳанӯз нисбати ҷинояткорон ва ҷиноятҳои қатъӣ қонунӣ андешида намешавад? Айрӯи коғаз, айрӯи коғаз, як дақиқа. Бародар Астанаев, ман ира фаҳмидам. Як дақиқа, бибин, бибин, бародар, инҷа як программа ҳаст. Россия ва Тоҷикистон маслиҳат кардагӣ ҳастанд, бояд ҳамин Бадахшона уже поли рост дар 50 процентаи Хитойда бигзаронанд, яъне Хитой контролда бигирад. Иҷа мардуми Бадахшон тараф ки боло ки дигар забон гап мезананд, Ванҷ Дарвози тараф ки бигем ки тоҷикӣ гап мезананд, яъне иё мехоҳанд ам Ванҷ Дарвози тарафа бигирану ӯ тарафша дигар контроли Хитойда бутанд. Боз ин пропаганда барои ҳамин биромадагӣ аст. Ман оля кам-кам уточнить карда истодам, кофтуков дорум, мега ки ин пропаганда ҳамин аст, ки ӯ тарафа бояд дар чизи Хитой биспоранаш, яъне полный рост Хитой контроль мекунад. Чӣ хеле ки мегӯянд, мезананд сеткара, границара, ӯ тараф Ванҷ Дарвоза, ин тараф монданиян, гирифтаниян ин тарафда. Ин пропаганда барои ҳамон биромада истодааст. Чӣ ба ҳамин модаро ҳамин қад сол, 30 сол свет надоштанд, гӯш набуданд, таш набуданд, фарзандошон дар ғарибӣ аст, азоб кашиданд? Чӣ ба як бор биромада, як бор дар бораи фарзанди худаш гап назад, имрӯз хесай дар бораи ҷиноят гап мезанад? Не, ӯ дар назари худаш ҷиноят намекунад, Астанаё. Ӯ дар назари ӯ модар даку, ӯ ҳеҷ на намефаҳмад, ки давлат ба гапҳои ами давлат айбайн рафтистай, аму Ворух, аму Помир айбайн рафтистай. Ами Помир айбайн рафт, будон Тоҷикистон айбайн рафт. Помир рафт уже. Хайна нигоҳ куне, не, бародаро, ба худо, ӯ қадар ӯ Хитой урдугоҳо соз кадай ку, биромад ӯ бача ҳамаша бировард, нишон дод ку, тамоми провинсияшда соз кадай бондай, ӯ ҳамаю барои нами мардуми тоҷика кардияй. И Эмомалӣ я девона ҳай, гирифт ҳамара фурӯхтай рафтестай, ки Рустами наркоман ҳаму дальнейший жизньда пули ҳами Тоҷикистон қатёдиқ ка бигарда. Э, ба номи худо қасам, э бачо, и ҳамаи ҷазири ифлосӣ, ҳамаи ай сари ами ба қудрат омадани ами паданалат ба ами Тоҷикистон ҳам хеле ифлос шид. Агар не, и қадар ҷазир набудем мо. Нахо ки ами нафаҳме, ки ами мардума бозӣ дорондестан, хонаҳошона чапа кестан, заношона бурда, духтарошона бурда зино кардистан. Не, э Астанаев, оли и цветочки ё биромадани тари гап зистан, оли майли. Ту медонӣ, ки агар ӯ бигираш, чӣ гап мешавад? Не, ҳеҷ гап. Ӯ барвақт гирифтагия. Ин масъала дар Кремл ҳал шидагия, ки бояд ҳам поли Бадахшона битиян. Омадагиян, ки Дарвозу Ванҷ ин тараф, тарафи поёне, ки мисол ба забони тоҷикӣ гап мезананд. Боз ям пропаганда, чӣ ба о тоҷикӣ гап намезананд, агар тоҷик бошад? Бибин, мо айнан ҳамин масъалара ӯ рӯз қатъи як, бигем ки, як се одаме, ки бигем, бародарое, ки аз Бадахшон буданд, аз Суғд буданд, мо шиштем дар як, бигем ки, ҷо, айнан ҳамин масъаларо суҳбат кардем, омадем. Ҳозирае ки мо гап зада истодем, забони тоҷикӣ мегем, забони форсӣ мегем, аксар калимаҳои арабӣ дораву русӣ дораву дигар ва ғайра чизҳо дора. Ҳамин минтақаҳое, ки ҳамин сарзамине, ки ҳозир мо дорем, мешинем, ҳозир зиндагӣ мекунем, ҷои ҳаворӣ, аслан забоношон итарӣ набуд. Ҳозире ки мо тоҷикӣ гуфта гап зада истодем, историяра қафора нигоҳ ки биё, ин забон набуд. Набуд, набуд, набуд. Ана ҳамун забоное, ки бигем, ҳамун тарафҳои Бадахшону, бигем, чиёзо гап мезананд ку, боз як минтақаи дига дорем ку. Язғулон. Язғулон, забону тари забон буд, ҳамин поёнам ҳам тари забон буд. Баъд омадан иҷора иваз кардан, иваз кардан, ё чандин бор забоно иваз шид, узбекшо. Туркиву арабиву эрониву. Ҳам омад, иваз кард, кӯҳо, болоҳо, ҳамун забоно, яъне ки як, бигем ки, як гурӯҳ инсонҳо пинҳоншидаҳо, грезашидаҳо. Ҳозире ки мо греза шидем, ҳам хеле ҳамон вақт одамо байни кӯҳода греза шидаҳо, ино ҳамунҷа мондагиҳо, ҳамун одамои ҳамунҷа зиндагӣ мекардагӣ, аз интереси баъзе давлатҳо, ки ҷо берун буданд, ҳамин забонҳо сохранить шуда. И забони аслии ҳамин миллати ҳамин атроф ҳамо аз ҳамун забон аст аслан. Бале, бале, бале. Ёзе ки мо ту гап зада истодем, оз инҷа суҳбат дорему ира тоҷикӣ ном додагӣ ҳастем, ин забон набуд. Ин забон чандин бор, бигем ки, луғатҳомон иваз шид, ҳарфҳомон иваз шид, калимаҳомон иваз шид. Бигем, ай араб як калима гирифтем, ай узбек, ай чиз, ай қазоқ, аз туркман, аз мангуту, чингиз, ҳиндиву араб каме омад, гирифт мора, бигем, литераву забонҳо иваз кард. Бале, давлата ки хатша гирифтан, Астанаев, ма як гап дорам: давлата ки хатша айбайн бурдан, ӯ давлат бояд худаш айбайн бирава. Мо давлати 70% давлати мо қарздора. Амиҷада ма як ами хеле анализ қати гап задам, гуфт, ки ами вақте ки қарзи давлат ай 70% зиёд шид, аз 70% зиёд шид, давлат айбайн мерава. Ӯ давлат дига худша восстановить кардан наметона, ягон хел, гуфт, худша восстановить кардан наметона. Ва ма Як чиз дигарам мегӯм, ки ами одам мара гуфт ҳами гапа, гуфт, ки барои чӣ ки Тоҷикистон дар харитаи ҷаҳонӣ як точкаи сирх буд. Агар не, шумо ин қадар давлати калон будастаен, нимша узбак гирифт, нимша қирғиз гирифт, ним дигаша Хитой гирифт, ним дигаша афғоно гирифтанд. Чӣ ба ки шумо дар харита як нуқтаи сирхен? Гуфт: «Тамира медонӣ ку, барои чӣ нуқтаи сирх мемонад?» Ман гуфтам: «Ман намедонам». Гуфт, ки и военный полигони зона ҳай, ира любой хел дар ҷанг истифода мебаранд, ира мефурӯшанд, и як нами як нами қитъаи нами ҷидошидат мегиранд, дар ҳамунҷа мемонанд, любой вақт дар кор шид, шуморо мефурӯшанд, гуфт. Бовар мекунед, ҳамин одам ман савол додам, ҳами гап ҳами чиз сар шида. Ман гуфтам, ки гуфт, ки нами мэр города алиш мекунанд. Ман гуфтам, ки хай, ту да фарқи шух, ту миллиардери, миллиардери. Гуфтам, барои чӣ сиёсат туда чӣ дар кор? Дига бих бигардохи, любой ҷои дунё да метавонӣ барои зиндагӣ кунӣ, барои ки ту миллиардери. Хеле ман барои нами я мэри шаҳр ку, ҳамун одаме ки мо да нами халқи мо да маъқуле, ҳамун одам ша, ман тамоми бойгарима метавон, тамоми хонаву дарма, бизнесма, пулои банкима то последний трусик ма, гуфт, мефурӯшам, ки ма ҳаму ба наму хостаи халқи ма бишава. Гуфт, як одамаш намегапа, гуфт Астанаев. Ба номи Худо қасам, и гап шӯхӣ нест, и гап ама навхали серьёзный. Ҳаму одам гашт, гуфт, ки ма тамоми чизма метам, ки наму одаме ки мо да маъқул нест, халқ да маъқул нест, ма тамоми дороима расход мекунам, ки наму одам мэр город нашав. Мэр город оли президент усубеста президент шидан да гуфт ку нами я байрақа мегирам, мегӯм, то мурдан ма, гуфт, местам. Ин ҳами давлате ки ма ту қарор дорем, ҳеҷ чиш намонда будам, ай ҷоша фурӯхта будам, не ки ҳами чор булакш кардагиан, историяша бидонӣ, не ки нами гирифт, хича восстановить кард. Ози ай нами ҷа мерай, ба даруни Берлина бад буд мешавад, дар даруни Берлин буд мешавад. Ба Худо қасам, ай ку мардумаш нашоти нами ҳукумат ку янамуд жестокиян ку, байрақа мегиран, ами як кампирш ку қати мусафедиш мебурояд. Ба номи Худо, ҷавоно янамуд дар қаторш рост мешаванд, ки мебинӣ, даҳанат воз мемонад. Ма дидагиём, ма биромадам ку дар центр, дар пеши ма ку дар 2 минут як намуд толпа намхоҳи чӣ шид ку, ма дар даруни мошин ку 2 соат истодам ку, наметавонам аямуҷа биромада. 2 соат истодагиам дар нами раи центри шаҳрда, ё митинг кестанд. На хеле мардуми ҷасур меган, мардуми далер меган, ина миён як кас мебуроя ку, ҳама барои наму як бомж мебуроя, гап мезана, як бомжа ку намура ҳуқуқи намура ба Худо защищать мекунанд мардум. Не дай бог, намиҷа мега, як кас, як кас, як бомжа, як кас нами як милиса ку ай доираи қонун зиёд бубуроя, гап зана ку, ба Худо қасам, хати ӯ милиса ай Сибир меояд, ҷаррастои милисара мебуроранд. Ба ҳами кӯчагӣ бигирем, гап занем. Охи дига ҳами мардуми моро ку ба ягон хел фаҳмонда намешавад, маҷбурем, ки ҳами гапҳои кӯчагӣ қатъиёро бифаҳмонем. Оли мардум фикр мекунад, ки э не, ё беақлан, ёра мефора, ки дар Тоҷикистон ҷанг шав. Э не, бародаро, мора мефора, ки Тоҷикистон прогрессш ай тамоми рӯи дунё да бихеза, Тоҷикистон давлати тараққӣ карда бишава. Ози Тоҷикистон ку ай ҳама давлати қафоа. Э мардум, шумо интернет надорем, ки як чиза бубинед. Эмомалӣ шуморо полный гирифтай, маҳкамтон кардай, гиртона девол кардагия, нами тайёр ку мегин, ҳами рай деволи сини Хитой дарвоза бондагия, ҳами уиш мекуна ку, капаи шумо дуд кардагия. Ба номи Худо, давним давно мумкин шуморо фурӯхтагӣ бошад. Бифаҳмед шумо амира, ки то ай Тоҷикистон наброй, намефаҳмӣ чира. Мардум аз 30 сол беақл кадай. Оли шумо мегӯянд, ки санъаткорои хеле мекунанд, мардум 30 сола савод надора астанаё. Агар ози мо бигирем, ба забони дарӣ, ба забони адабӣ қатъӣ ё гап бизанем, намефаҳманд, намефаҳманд. Ба Худо, мардум ёра нахоли сахт мегӯй ку, мумкин таъсиршон кунад, мумкин ки ҳами ягон таами даму дрон ку, ҳами сохторо да кор мекардаги одамо шумо. Намефаҳмед ки ҳамин одам вақте ки давлата фурӯхт, ӯ хоин ҳисоб мешавад. Шуморо мо мегӯем ки свет битен ҳамин мардума, мо хоинем ки шуморо мегӯем свет битен. На, агар ман хоин бошам ку нафиг мада ҳамун давлати Тоҷикистон ки ман барои шумо азоб мекашам, мегӯм ту свет надорӣ, ту дар ягон ҷои дунё голос надорӣ, саг голос дорад, ту нея, саг ҳуқуқ ҳаққу ҳуқуқ дорад, тоҷик надорад. Ман барои ту гуфтестам, э марда. Ман барои ту хидмат хед рондастам, азоб додастам. Агар не, ман дар начор нужен ҳаму ту, ҳаму давлати ту, ҳаму милисагии ту, ман дар нафи ягон хел дар корам неста. Ҳаму маълимии ту, оли шумо маълиморо мегӯед, ин ҳамин маълим худаш ба дасти худаш қавша кандагия ба худо. Маълим ку, э маълим бовар обрӯ надорад, маълим гушнай дарбадарай. Ина бечорара нигоҳ кун. Мегиря мардум. Ё ни дар Тоҷикистон ина нигоҳ кун. Дар болои падон ховай, бибин. Э мурдай бечора, э бечора мурдагӣ, и одам конченый мурдагия уже. Э ба номи Худо қасам ку, маълим ку, маълим обрӯ тати худ дар замин задагӣ. Нахо ки я маълим бирава ай талаба носу сигарет бикаша. Нахо ки я маълим, ба Худо мо маълима медидем ку то соли 93, 94, 95 ҳастана, ба Худо маълима мо медидем ку, намедонистем кӯчада куҷо бигрезем. Дигар нами худаш ба дасти худаш гирифт ку, нами худша чумо кард, худша беқадр кард, ба номи Худо нами хокои замин кард, номи маълима паст кард. Маълим, э маълим як қишри аввали ҷомеа ҳисоб мехӯрад. Ина. Ина нигоҳ кун. Ина ку навор мекардагиё маълим, маълимаҳо, аҳволи бачаҳотона бинед. Ина тоҷика бахбе, ё ҳамаш тоҷика нигоҳ ки дар болои замин. Оли и замин не, оли тобистон ай замин гарма астанаё. Дар зимистон дар болои ях соатҳо маншон кардагиянд. Ина гӯсфанд вори ай мошин партиса. Ку гап мезадаги маълимо? Куҷодаен маълимаҳо? Э 30 сол ку, 30 сол ку Астанаев, 30 сол, 29 сол терпет, фақат терпет ки имсол соз мешавад. Э мардум, мардуми дигар ҷо терпет надора, надора, мардуми дигар ҷо терпения нест. Дар иҷо ё тоқат гуфтанига мега тоқат, ай ҳукумат тоқат. Э шумо мега девонаед ба иқа ресурсотон, ба иқа чизотон ку, ба номи Худо мардуми тоҷика мега шумо беақлен. Мо намефорамон дар давлат ҷанг шава, моро намефорам миллати мо хеле раe бечораи ҷавоно ай дунё ҳичира надидан. Студента института буд када гирехтаи омада Россия, хиёлиш ки Россия дар меояд дар ра сумай мегири, э мембри хунукид мезана, инам хеле мера ба номи Худо шата мехӯрӣ, инам хеле мера кунҷи зиндон мешинӣ. Бова ба номи Худо ку ҳамин мардаке агар ку фарзандша Россия роӣ мекуна ку, ба номи Худо ку Худованд дар ҳамин азоби ғафлат гирифториш куна. Ба номи Худо қасам ки ин қадар ба фарзандат зулм мекунӣ, Худо рӯи ҷаннат атра ишон натам хеле падари беақла. Ба номи Худо давлата фурӯхтестан мегӯй зинукта бигӣ. Э бля, ба Худо Астанаев дигар наметавонам ман ҳамин чизҳоро тамошо кунам. Ба номи Худо дай қасини соли ёшимо ку то сар риш сафед шидаe, ба Худо қасам мегӯй ки мо дар иҷа ку одих кунем, одихи дунёра бикунем, мора бифора ҳамиҷа. Ҷои хова бин, даги ҷо хова, як ҳола бин. Охи саг ба худои хеле сагошона дар хеле ҷо ра наметаниё. Ол била да як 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 ҷавон дар ҳамин университет мехондем, мехондам, баъд ҳамн студент буд, баъд саволш додам ки ту университет абуд мекунӣ, куҷо мерай? Хеле хай мерам Россия, дар як ду сол кор мекунам, миём зан мегирам. Баъд хай зан гирифтӣ, ӯ зани ту нон мехӯра ку, ту дар туи расход мекунӣ, хай бо чӣ кор мекунӣ? Хай миём ҳами ягон ҷо дар ҳами зана ки гирифтам, баъд ягон ҷо дар медорам кор мекунам. Ту зан мегирӣ, ойлики ту 200 сум, 300 сум, 500 сум, ҳаму раҳпулит намешава, ҳаму зиндагӣ як хита пеш бурда наметавонӣ. Чӣ хел бо ту занта мегирӣ, мехӯронӣ, мепӯшонӣ? Э хай я балош мекунӣ. Охи ту девонаи, я балош мекунӣ, ай куҷо я балош мекунӣ? Медизди бо ота даму Россия беста. Мерам ҳаму чен саволш додам, гуфтам ягон хеш таборо дар Россия ҳаст? Хеле ова атам гуфт дар Россия. Э ро тасиё кунам, гуфтам э ҳами ота тура чӣ хел даму Россия тура чӣ хели тарбият кадай? Миёни ҳаму отат кандай даму Россия? Иҷа як одам аст, ҳозир мехоҳад ҳозир чӣ кина гап зана. Пайваст мекунем ин бародара дар ҳамиҷа. Пайвастш бикунем. И намедонам хел гап мезана намезана, ҳозир видео қатъӣ нашавад, видеошам мекишам то ки бе видео гап занам. Навиштааст. Ҳозир ко видеош хуш шавад. Асадло чӣ хеле? Салом алейкум. Ва алейкум салом. Видео хеле бе видео гап мезанӣ ё видео қатъӣ? Мегӯям хел гап мезанӣ? Не, тар нагӯ, чоплус нагӯ, ина мардум бибинад, я салом алейк қати мардум. Э гум шае, э астанае, ве гумш ки я девона. Бес салом, салом алейк қати мардум. Салом алейкум. Э алейк ба салом, я саг яхмақа, э ба худо гум шава як девонаи бангия, я девона. Ком мирам ба ӯ сари бангзаниш дар қабидагиан, дигар ҳар рӯз дар куну шата қатӣ мезананд, бидрои ҷа гап зад. Як дақиқа бародар Абдулло, охир сухантона бигӯед шумо. Охир сухан ҳамия ки ба худо қасам аз танаи ёд дорӣ ҳаму спортсменора як брасокшон када будам як бор. Ҳами дуромадам ҳами ҷада як брасок шапакшон кардам ку, рӯтон дар гур. Ин ҳами рӯтона сиё карден, рӯи очатонани сиё карден. Диден гуфтен ина панҷшанбе тона гирифтан бурдан, чоршанбе, панҷшанбе гирифтан бурданаш. Ку буброен гап бизанен шерои нар, ранги шумо вори байрақа гирифта буд, гирди восьмиёрка давида буд. Ку кадомат гарениен меброен гап мезанен? Ай пишти ҳами панҷшанбе буд, ки буд ай пишти ҳами чоршанбе? Ку буброен ягон тут гап биза, ранги ту спортсмен буд. Номардо бля. Ису ватан ав фурӯхтестай, шумо дар иҷа ахмақӣ дорем. Ташаккур бародар Абдулло, иншолло боки то ки дигарорам сухан. Кубон ҳами як қатима гап мезана. Қатиам Абдулло майли гап зайна. Салом алейкум Абдулло созӣ. Ва алейкум ассалом. Чӣ гуфтӣ мара? Мадр чӣ гуфтӣ? Гуфтӣ я беномус, чӣ гуфтӣ? Э ту я беақлӣ. Беномус хуб ай ту да, ту беақлӣ. Ақл надорӣ, тамиз надорӣ. Барои чӣ? Барои ки ту я пишти я одамеро гирифтестай ки миллата бурда киштестай, давлата фурӯхтестай. Ту медрои ҳамун режима пиштиша мегирӣ. Одами баақл, одами башуур, и гапа ҳеҷ вақт ку ту жопата ку дар назди ҳукум нами чӣ бондай, халқ да бондагӣ. Фаҳмидӣ? Обозрение да ҳама бояд тура бибина. Ӯ тура дидагиан ҳама. Рӯта сиё кунам. Бира гумша даму ҳанатро шуд, кунта биҷиқ бишӣ. Фаҳмидӣ? Фаҳмидестай мара? Май кулобам. Миём, миём ку тура ҳаму ҳанатроша, танатрош Муминобод миёумуд. Сари Астана ма 10 минут гап зад, 10 минут ё исбот ки мақсад ҳамин одам пок закиштагиай. Ҷануби Олӣ. Биё доказать кун. Э гумшаем иҷае ма қатъи се бор беақлш гап намезанам. Э астана ба худо и одам ақли тамиз рафтор надора. Мара гӯш ку, э ватана фурӯхтагиай, гӯш ку, рафт дар Даворух одама киштак ба фармони ҳами, дар Помир одама кишт ба фармони ҳами буд. Кадом одама кишт дар Помир? Охи уна я бад я ҷавони ёша кишта. Чӣ ном дошт аму Астанаё? Ҷавони ёша? Бесак, ҷавон ёша? Ай гуфти бе тоқат накунӣ гап занам. Гап за, гӯш кун. Ҷавон ёш ки ба мегира прокурор 8 соат мебарад дар ҷангал мезанам. Хоҳари тура бибаранд, агар изнасиловать кунанд, ту ҳеҷ намегӯй. Гӯш мегӯм барои чи ҷавон. Э агар гӯш ки ту мара хоҳари тура бибаранд, гӯш ки хоҳари тура бибаранд, изнасиловать кунанд, 4 каса, 5 каса, ту ҳеҷ намегӯй. Анаму э тура агар ку занта, хоҳарта, очата дар пешат бикунанд ку ту гапта меёвӣ. Ӯ номус дошт. Э ӯ мардак номус дошт, нанг дошт. Абдулло. Абдулло, ҳол бес ки я дақиқа бес. Ира аҷалиш омад, апай чароз ира аҷалиша. Я минут бе Абдулло. Апай чароз ина омад. Не, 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 озти апай чароз қадиёза, апай чароз омада, остиноша боло карги намиста кофтеста буд, айда. Ина омад. Одам, апай чароз салом алейкум. Одам бо ин гап занам. Салом алейкум. Созен тинҷа саломаттон хубай. Абдулло савол бара ҷавоб та ки оё дар кош дар қонун гуфтагия ки ҳукумат кор кунад, ҳукумат бар 8 соат дар ҷангал буда, дар ҳоле ки духтар депортатсия будасай, хоста ки паспортша туғрӣ кунад, сума дигар кас мегирад, ира мега ки ҳамхелӣ ин прокурора занг мезанад ки ҳам кора буд кунем. Ин медрояд, мебарад, мезанад. Плюси ӯ бо дар ҳукумати шаҳр медрояд, мега ман переворот кардани, ман ба ҷон задагӣ, мега чанд норматив мекунад. Баъде гӯш ку, мара гӯш ку, Америка як давлати абарқудрати ҷаҳонае. Гӯш ку, мара дур намерем, дар ҳамин дарини мавзӯъ. Одамо меброяд, чӣ корое меган Америка, наму Трампа патинка қатӣ мезананд, наму Ҷо Байдена дар рӯш туф мекунанд. Охи корое намекунанд, не ки мебаранаш. Гӯш ку, мара ҳайвон гапа гӯш ку, ӯра мебаранд, тирмаш мекунанд, намекушанаш. Мо тирма дорем, мебаранд, тирмаш мекунанд. Беақл бар сутш ку, пожизниш бутев накушаш. Агар президента дар куни шата қатӣ мезана ку, бибар аму одама суд ку, накушаш. Ҳақ надорӣ ҷони як каса қалб карданда. Ту ҳақ надорӣ, ҳукумати ту ҳақ надора, ягон одам ҳақ надора. Фаҳмидӣ? Мо суд дорем, конститутсия. Мо ба ӯ духтара намегӯм, ма кишта намегӯм. Гӯш ку, мо суд дорем, мо конститутсия дорем, мо дар конститутсия мо боб дорем. Фаҳмидӣ? Бибар ҳаму одама чанд сад сол суд ку, ҳаққи киштан надорӣ ҳамура. Мефаҳмӣ ту? Ту мефаҳмӣ ки чӣ гуфтеста? Бо гапот ку, вазминат нағалта ба и гапот. Оянда ку ту дар пеши халқ ҷавоб мегӯй. Фаҳмидӣ? Ҳақ надорӣ як одама киштанда. И одамо фикр мекунанд ки так просто мера як одама меқапӣ, мекушӣ. То ҳақ надора. Ягон кас ҳақ бибар судш ку. Мо барои чӣ суд дорем? Барои чӣ тирма дорем? Барои чӣ ами ҳукумат барои чӣ? Барои халқа киштан? Майли ҷиноят кадай, бар судш ку. Мувофиқи қонун бар судш ку. Гӯш кунед, додарҷон. Абдулло, гӯш кунед. Мо конститутсия дорем. Ин конститутсия мо кор намекунад. Ҳамаш даст як оила дай. Ин чӣ фармон медиҳанд, ҳамин фармона мекунанд. Ин конститутсияи мо фақат ҷиноӣ, только ина ҷинояткоро кор мекунад. Барои ҳамин мебаранд, мекушанд, чӣ кор кушкунад кардан мекунанд. Ин мо ягон кор кардан наметонем. Ино ҳамаш ҳайвон, ҳайвон гузаштагиа. Барои ҳамон. Асадода то ҳамин ҷадӣ? Не, апа, ино фикр мекунанд ки овозм ино фикр мекунанд ки як кас ҷиноят кард, о як кас омад, ӯ коркуни ҳифзи ҳуқуқ шида ки барои ӯра халқ гап бизана, ӯ аз ҳисоби ман налог мегира, аз ҳисоби ман ойлик мегира, ман налог месупорам, ӯ аз ҳисоби ман ойлик мегира, ман ҳақ дорам ки ӯра гап бизанам. Бародар Абдулло, ташаккур то ки апай Чароз қатиямин ки гап зананд. Ҳардаш боне шамура ку гап зана, як ягон гап да ман сарам вайрон мешавад. Сарат вайрон шид, ман дохил мекунам, даста мевардорӣ дохил мекунам. Панои худо. Апай Чароз метавонед ки шумо қатъӣ гап занед. Мега ки ман иҷа даромада натониста истодам, видеом загрузка мекуна, барои ҳамон мега ки дар иҷа гап занем ба телефон. Барои мо апай Чароз сиёҳ мекунад, Тоҷикистон дар интернет практически нест, барои ҳамон баромада наметавонад. Сиёҳ мекунад. Номи чӣ битра ки? Асадулло. Асадулло, бачаи акаи Эмомалӣ Раҳмон, Асадулло. Е домодаш. Падарат Алиай? Машалло. Ина бародар Асадулло бачаи Али, ана қати апай Чароз ҳартон ана метавонед ки ҳам суҳбатона давом битем, дав гирехта абди ки ҳамҷаш давом битӣ мешавад. Апай Чароз? Лабай. Ранги одам бо ин гап зада метавонед? Беҳақорат только. Алло. Тумара шунидаисти, Асадулло? Или гум шудӣ? Алло. Асадулло ту ҳастӣ или не? Или Тоҷикистон бе интернет неста? Гуфти гапи президенти ту, падарат. Хоб, Чарози гуфти гапи падарат, гуфти гапи падарат, Тоҷикистон ба интернет неста, уже интернета клепта. Падарат гуфт ки телефон кати кор накунедон. Ин чӣ мегӯяд? Ин ҷиноята, як чӣ мегӯяд, касалӣ вазмин мегирид. Дилқапак мешоитан мемиридҳо. Ҳамин хел гуфт, ман нагуфтам. Падари шумо гуфт. Асадулло, бибин, агар ки ҳар як ҷинояткора бикшиш, фарз кардем, мисол як одам ҷинояткора мекишанаш ва халқ мегӯяд ки ҷинояткор бояд кишта шавад. Пас ҳаминҷа суд, прокурор чӣ дар кор аст? Амният, дигар чиз чӣ дар кор аст? Як группаро ташкил мекунӣ, коми ҷиноят кард, кишта рафтанаш мегирӣ. Суд барои чӣ аст ҳаминҷа дар? Прокуратура. Иҷа ягон ҷинояткоре ки мақсад ҳамин ҳодиса шидаги аст, ку дар 30 сол ред ки шидаги, барое ки силоҳ дошт, силоҳ наказа дошт ки силоҳ дошт, парондагӣ, фаҳмидӣ? Як димаш ки зад. Ҳамин одам шумо ҳақиқат гӯш кун. И духтаре партат Не, бес, бес, Асадулло, Асадулло. Асадулло, Асадулло, Асадулло ҷон, ватани ҷон. Ҷунум дар ҷунат, ҷунта гардан. Як бара гӯш кун. Мо и муноқиша аст ки ҷо сарзад, мо ира нагуфта истодем. Бибин, дар Амрико ё ки бигем дар дигар давлатҳо автомат мегиранд, медуроянд, мактабда мепаронанд, 100 одам, 80 одам мембра, ё ки полисияра мераванд, мекафонанд, ура меқапанд зинда, меёранд, зиндонш мекунанд, дар зиндон бо мутобиқи қонун дар зиндон аст. Ҳозир ман 10 то видео нишон метавонам, ё ки мепартом тамҷа, баъд ту тамошо мекунӣ худат. Бест, бест, тохи, бест, тохи, бест, бест, тохи, бест, бест. Наход як пистолет доштааст. Ӯ на бомба дошт, на танка дошт, на пушка дошт. Як пистолет доштааст. 8 дона тир мегирад. Ӯ қадар зиёд тир намегирад. Наход да як пистолет доштагиш. Ӯ қадар ӯра жёстко бикшанаш, ай чишмош паронанд, ай пош паронанд, ай дилаш паронанд, каллаоша корча қатӣ бибиранд, ӯра торои сароша бидронанд. И чӣ хеле киштан аст аслан? Ҳамин киштан чӣ хеле стили киштан аст? Хоб, хоҳед парон парон шид, зад як тир дар сараш, дар дилаш, дар як ҷош мурд. Тамом. Не ки охи баъди мурдан одама бридану калоша бридану чишмоша кофтану бо ай болош дополнительно парондану, и чӣ хеле киштан аст аслан? Ҳамиша ман нафаҳмидистам. Нафаҳмидеса? Не. Бесак. Ҳар давлат ба худаш қонун дорад. Вақте ки амалиёт мераванд, дар лабои давлат қонуни худша дорад. Вақте ки аюси сило каштанд, барои самозащита худшон безалал кардан ба ҳақ надоранд. Хоб, ман гуфта истодам, майли ина парон парон шид, парондан. Гап занам. Америкай гуфти ӯ сол капидан дар ҳамин замин ҷиқиданаш ку, замин дар ҷиқиданаш ай қатиқаша нафасаш гирифт, мурдад. Ҳамин хел бидора буд. Ӯ сол шида буд. Нами кай буд, моҳи март буд, апрел буд, кай буд, ҳамин хеле шид ки ё тобистон буд, ҳамин хеле шид ки мардум хестак. Қариб як моҳ митинг буд. Бо як масъала гашт дар Россия як духтазанак Асадулло даъват накард, ӯрам киштанд ку. Асадулло. Парода киштанд. Асадулло, Асадулло. Бибин, мо мегӯем митинг кардан, майли митинг. Чӣ ба Америкада митинг кардагиёра маълиму маълимаҳо видео накардан биромада ки митинг накунен, давлата ноором накунен, хай як одам буд, мурд, ҷинояткор буд. Чӣ ба ҳамин корро дар Тоҷикистон карда истодан аз нигоҳи худат? Барое ки мардум надуфтидагиян, надушаташа худагиян, намехоҳанд ин шумо. Хоб, биё Асадлоҷон, бармегардем ба сари ҳамин масъаламон бармегардем, барое ки ту бисёр як бачаи нахес суҳбат мекунӣ, мада маъқул аст, ором суҳбат мекунӣ, таҳқир намекунӣ, ранги дигарро ворӣ зуруд бия дигар ин тараф ӯ тараф намепарӣ, яъне ки ӯ дафъам суҳбат кардем, як бачаи хуби. Бибин Асадло, парон парон мешава, одам мембира, хай ин тараф мембира, ин тараф мембира, ҳеҷ гап надора. Мурд, ҷинояткор мурд. Не ки баъд омада буд дополнительно дар болои чишмаш парондан, каллаи ӯра корча қатӣ сароша тилим тилим кардан. Иш чие бародар? Яъне ки ишам дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. Ози ман суратша нишонат метавонам, Асадлои ҷон, як дақиқа беш. Ҳукуматдорони мо, ҳукуматдорон мо ҳамаш қасасгорай. Халқ қасос дорад, а халқ. Барои ҳамин ҳамин хел мекушанша. Як жашиша бо самаздаши сасаба як дасташ или апой тир мепаронад, намепаронад аз сараш, аз дилаш. Аз даст я пой. Ҳамина фаромӯш накун, Асадулло. Фаҳмидӣ? Ҳақорат накун халқа. Ту ҳақорат кардӣ. Фаҳмидӣ? Ҳақорат накун. Гул бидин, гул бидин. Ин хохори худаш айку ҳимоя карда биромад. Ору номуси туро ҳимоя карда биромад. Ору номуси ватана ҳимоя карда биромад. Ҳамина фаромӯш накун ту. Фаҳмидӣ? Ту фикр кардеси ки халқ кати ту бозӣ дорӣ. Халқ кати ту бозӣ накун. Фаҳмидӣ? Ту як кас ҳастӣ. Мо бисёр ҳастем. Ин ҷинояткор гуфтест, як ҷинояташа бугӯ, як ҷинояташа бугӯ. Гуфта метавонӣ? Ова, гуфта метавонам. Кадом ҷиноят карда? Ҳамин ҷинояташа бугӯ. Ҷиноят прокурор буд, 8 соат дар ҷангал зада. Ин дурӯғ аст. Ин сохтакорӣ аст. Ин сохтакорӣ аст. Ман гӯш кардам, худам гӯш ки ман хай гапат, ман одаме пешта ҳайвон ҳайсондаг неста. Ман фикр кардам ки ҳайвон будай. Гӯш кунед, шумо шафшаф накунед, ман ҳама чи гузаштагӣ ман переворот. Шафшаф накун, шаффола бугӯ. Майлаш. Асадулло, Да паспорт паспорт навиштагӣ нест ҳайвон. Қанотабза. Ҳозир биям ҳамон ҳамиқа фарбӣ шудаги ту намедонам ҳақ кадом ҳақи ятимаро хӯрда ки ҳамин хел фарбӣ шудаги ту камта хароб меши мемирӣ. Камта бихӯр ҳаққи ятимора. Ҳукуматдорора ту тарафаша мегирӣ. Ҳукуматдорора фақат ба пеши худшон бе ҳукм муҳокимаи суд тут барам бизананд. Ҳамун тарафдора? 8 соат барам бизананд. Гӯш кун. Одам фурӯшӣ ҳаст дар Тоҷикистон ба. Ин ҳақиқатай. Ин мешавад. Одам фурӯшӣ. Як шаҳр дигар шаҳр мебиёранд, мефурӯшанд. Ин ҳақиқатай. Ҳамин шуданаш дар кор аст. Ё ҳақиқата гап зад. Ман ҳақиқата гап задастам. Қонуншиканӣ ҳамин не. Асосан, асосан. Асадулло, Асадулло. Асадулло гӯш кунда. Одам фурӯшӣ ғулом, ғулом фурӯшӣ, одам фурӯшӣ мегӯяд. А? Ғулом, одам фурӯшӣ. Асадулло. Ҳамин дар кор ай Тоҷикистон ба ин не. Ҳамина бугӯ. Як дақиқа пайчароз бибин, Асадулло. Ҷиянои президент вазири тандурустиро бурда зада, дастоша шикастан, биниёша шикастан, сароша кафондан. Вазира гирифта аз кабинеташ бурда дар таи дачаи худшон, дар дачашон Ҷиянои Раҳмонов зиёда аз 12 соат қапидан заданаш. Тамоми ҳамун муовини вазира овардан, ҳамаро овардан, задан. Чаро и кишта нашид бачаи хештаб Ҷиянои Эмомалӣ? Иам корманди давлат буд. Аки гапи худат гуфти ку, и қарасонои мутабар гуфтанд ки ҳами як дада та задан, Рустам ҳамуҷа, Рустам Эмомалӣ ҳамуҷа мутохила кард, намондак. Ҳами хел шунидем ки якда та задагай, ту и хеле ту реклама кеса ба худо ман нашунидам. Ҳами якда та задан корманди вазир, як вазората вазира оварда задан. Ӯ ку ҳоли муовини прокурора бурдан, муовини прокурор и вазирай, вазири тандурустии Тоҷикистон. Бесе, шумо мадам мисол гӯш кунам, мисол, мисол. Савола хушру даво бита пай чароз, ба гаки ҳо, ман розием ки дар Тоҷикистон қонуншиканӣ шавад, камера зуруш мерасад. Розӣ нест. Розӣ нест. Ман розӣ нестам, қонуншиканӣ ба ман розӣ нестам. Розӣ нестай. Ман барои ҳамин, ман туро ҳамин савола ман додаистам. Бесе, розӣ набошӣ, таҳқиқ мекунӣ ки ҳамин ноҳурматӣ карга, ҳамин ҷиноят карга. Ҷинояткорора, ҷинояткорора ҳамин прокуратура ба ҳамин майор та генерал, полковник ҳама ҷинояткор аст. Мара гӯш кун. Асадулло. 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 Қонун шикаста ҳастаи Тоҷикистон ба ҳамин нашавад гуфтаистам. Фаҳмидӣ? Ҳамин нашавад гуфтаистам. Асадулло. Ман тасдиқ мекунам, баъд аз дидани ин навор ман тасдиқ мекунам. Бигем ки ҳамун ҷавон воқеанам, яъне ки қонуна вайрон кардагӣ аст, бо мутобиқи қонун, қонуна шикастагӣ аст, яъне ҷиноят кардагӣ аст, конститутсияро вайрон кардагӣ аст дар ҳамин ҷа. Агар гарчанд ки и агар ӯ духтара движение мекард, гап медод, намедонам, агар таҷовуз ҳам мекард, яъне самасуд як бестохи ҳар коре карда боша, ӯ ҷавон самасуд карданда дар ҳолат ки давлат аст, самасуд карданда ҳақ надошт. Ӯ ҷавон перебаршид кардагӣ аст, яъне ки баъд аз дидани навор ман мегӯм, бале перебаршид. Не ки ира киштанда ҳукумат ҳақ надошт. Бояд ҳукумат ира биёра. Э бача, э бача, бестохи, бес Асадулло. Агар ки ҷиноятам карда боша, бо мутобиқи қонун, бо мутобиқи қонун чӣ хел сарбозоро аблава мекунанд ку, нохе аблава када, бояд бигиранд, биёянд, милиса ё ки намедонам дигар корманд барои чӣ пул мегиранд, савган ёд мекунанд, барои ҷинояткора боздошт кардан, агар кишта шаванам, яъне ки дар ӯ роҳ биромада, яъне муқобили ҷинояткор истодан. Агар ки ино рафта, чаро армия қатӣ медроянд? Мина туристора киштагӣ, гудакора дар дастошон мега корча буд, пистолет надоштанд. Чӣ ба ӯра киштанд? Тогда корча доштанд, се ҷавона парондан, киштанд. Хоб, бибин, чӣ ба дар Тоҷикистони мо кишта мешаванд? Майли, ҷиноят кард, ҳеҷ кас намега, ки мисол гирем, ҳаму Гулбиддин ҷиноят накардааст. И кориш, ман мегӯм, ҷиноят аст. Бале, воқеан қонуна вайрон кард. Леки аввал ки ҷиноята прокурорам кардагӣ аст, иҷа суд дар кор буд, судья дар кор буд, далел дар кор буд, доказать дар кор буд. Прокурора муовиниша полный бояд уволить мекардан аз вазифа бо мутобиқи қонун, ки агар ҷиноят карда бошад, зиндон мекардан. Ира қапида ягон проблема надошт. Дар пеши раиси ҳамун бигем ҷоошон, рӯзе ки проблемаи Ворух мешавад, омадагӣ қатъи ҷавоно мега: «Мо барои ватан мерем, ҷон метем». Ҳамуҷа истодагие ку, ҳама одам ягон ҷо гирехтагӣ нест ку. Чӣ хел ту мегӯй, 5 солаи гирехта гаштааст? Пас чаро ҳамиро оварда зиндон накарда? Охе, бародар, гӯш кун. Вақте ки даъватномат метаҳам, даъватномат метаҳам, мегам биё. Хоб, намерай, намерай, намерай. Ина ма даъват намерам, ма даъвата намерам. Леки меоян, ӯ ҳақ надорад ку ман нарафтам, биян мара бикушанд. Бояд биёям, бояд уна панҷ доф даъватнома дод, пас уна майдон омадаги, қатъи бачаҳо истодагия, меомадан, ҳамунҷо боздоштшон мекардан, меовардан. Чӣ ма намеоранаш? Баъди як и Гулбиддин худаш набуд уҷа. Ӯро агар ки 8 соат шумо гуфтестен, ҳаму 8 соат не, як бурдагиян, я 5 минут, 10 минут фаҳмонда, ҷавобш додагиян. И 8 соаташ дурӯғ аст. Ай мошин бурдагиян, чапалоқ задестанаш. Ҳар майли кардеста, э бача, гӯш кун, майли карда истодааст, ҳеҷ ка ира инкор накардеста, майли кардааст, ҷиноят аст. Агар ки ҳамин, гӯш кун, и ҳақа дора, и ҳақа дора гуфтанда, ҳақа дора, шаҳрванд аст, мега: «Ман безор шидам ай ҳами ҳукумат». Ина ман мегӯм, ки ман безор шидам, ман мехоҳам переворот кунам. Чӣ баъд мара киштан дар кор аст барои гап? Гӯш кун, дар вақте ки ҳукумат маҷлис рафтест, дар вақте ки ноҳурматӣ нисбат Ма дар дохили маҷлисиша медурам ҳар, э бача, и ҳаққи шаҳр. Ҳаму президенти чира қабидан тухм қад задан ку Франсияра. Э бача, печонш кадан ку. Э бача, мара гӯш кун, накиштанаш, накиштанаш, бурдан зиндонш кардан. Не, қабидан агар ҳаму ҳам сило медошт, метаромданаш ку. Як дақиқа бест, э бача, як дақиқа бест, биё туғри фаҳмем. Асадулло, саросима наша, биё туғри фаҳмем. Мара гӯш кун, Асадулло бародарам, ҳамира қапида наметонистанд ки киштанаш. Мешид қапида ё намешид? Бародар, ҳамун ҷое ки ҳамун рафтан, мақсад тир парон шудан, тир парон шуда, ҳам ҳодиса шида, ҳам шида ҳодиса. Ана и туристора кишт гуфта, чорта ҷавона дар пустыня и Данғара киштанаш, дар чӯли Данғара. Иё силоҳ надоштанд, ира чӣ ба киштан? Ёра чӣ хел киштан дара? Аниқ силоҳ надошт. Надошт, дар расона аниқ ҳукуматам тасдиқ кард, силоҳ надошт, фақат корча доштану дар дастошон, халос. Корча? Баъд корча силоҳ неста? Значит, ҳар чайти силоҳ истифода мебара, корча дора, авқот мекунад. О, ҳамн корчаи кухнигӣ доштан, ҳамн дар дастошон, ҳам корчаи хонагӣ доштан, ҳамн пиёз реза мекарди, корча доштан. Хай, мара гӯш ка, ҳамун ҷавон дар дасташ корча дора, ҳамун ура киштан дар кор аст. И қапида наметавона ҳукумат, намепартоя. Яъне ман боша, намепартоя. Гӯш кун, Асадулло, мана дастам ба ручка дорум, дар кор бошад, ман туро биқапам, мана ин ручка кета мекушум. Ин холодное оружие намешад. Гӯш кун, ма дар кор бошад, мана ин ручка кета ман туро мекушум. Ин холодное оружие нестай. Барои ҳамон ин дурӯғгӯӣ накун. Фаҳмидӣ? Чӣ ба киштан амора? Мисол гирем, мешид ку амора биқапанд. Чӣ ба боздошт намекунанд? Чӣ ба бигем ки намеёранд, намешунонанд, сари суда намешунонанд ва мекишандш амора, баъд мегӯянд ё ҷинояткор буд. Барои чӣ кор мешавад, Садло? Яъне ки ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон фардо тира бикишанд ё фарзанди тира, намедонам, ё акаи тира, ё додари тира, ё отаи ти, як кас наздикони ту дар ҳамин хел ҳолат гирифтор шавад, як намедонам мастӣ кина бибурад, дар дасташ корча боша, намедонам ҳақорат кина як каса, ё ки як кор кина, ё гӯш накина, баъд биям паронанд бикшанаш. Гӯш ка, и аю фарқ дора, ира дар ӯ фарқ, дар ӯ хуш нака. Вақте як одам одам кушт, дар дасташ хо силло дора, хо корча дора, безалал мекунанд. Яъне ки ҳаққа доранд, и ҳаққа доранд. Безалал кардан дар ҳамаи давлат ҳаққа дорад. Ҳамин ҳаққа дорад Тоҷикистон. Ҳозир ҳамин ҳаққа дорад Тоҷикистон, ҳамин киштан Гулбидин. Чанда навор рӯй кунем ки дар Америка э бача яке аз миллиардерое ки муқобилаашон дага таслим шуда парондагианаш. Е бача, мара гӯш ки, ҳамин и як одам буд Гулбидин, як одам буд, ё ки инҳо чорта гудаки ноболиғ буд, ҳамиёра киштан. 18 сола, 19 сола бачако буданд. Яъне ӯ киштан иҷозат ҳақ дора ки дар конститутсия иштирок кина, 18 сола ҳақ дора ки зан бигира, 18 сола одами калон шуда, гудак нестай ӯ. Пас ма 37 солаем, агани хонаи мо да чӣ меравам, ман гудак набошам, очаи мада ки ҷо адел мебаранд, агани ман ҷавобгӯи худам бошам, ман гудак нестам, очаи мара адел да чӣ ба файрод мекунам? Бурдан очата. Не, чӣ ба ман барои чӣ гуфтестам туда? Ма ки 18 сола бошам, ман 37 солаем, ман мардакам, мужик, сам себя, очаи ма, акаи ма, хоҳари ма ё чӣ гуноҳ доранд, ёра мебаранд аделда? Чӣ багами намегӯянд ки ӯ 18 сола, ӯ 37 сола аст, худаш ҷавоби худша мегӯяд. Баъд мегӯянд ки ҳам додат набифаҳмонем ки одаморо хеле гумроҳ накунанд, кат хато мекунанд. Не, чӣ ҳақ доранд? Охи мара гӯш ки, мара ман ҳеҷ кара гӯш намекунам. Ман хеле инсон ҳастам, ҳеҷ кара гӯш намекунам. Ти хеле нафаҳм ки ман ягон инсона гӯш намекунам, чи динӣ, чи дунявӣ, ҳеҷ кара гӯш намекунам. Ман хеле одамам. Ман ягон чира гӯш намекунам. Ман ягон чира гӯш намекунам. Мара гӯш ки, ман ягон чира, ман ягон чира гӯш намекунам. Ман ҳозир намегум, баъдам то мурдан ман мегум, ман гӯш намекунам ягон инсона. Ягон инсон мара ман пачинят мекардаги одам нестам. Е бача, ягон инсон да асадило. Асадило, асадило, дина нагуфта истодам. Ман мегум ягон инсон нагуфта истодам. Ягон инсон ман гӯш намекунам ягон инсон. Асадило, ту ба худу ту мара гӯш ки, Асадило, мара гӯш ки, мара ягон инсон контрол карда наметавонад. Ман ягон инсона гӯш намекунам ва ман ягон инсонам контрол намекунам. Ман хеле одат надорам ки як одам бояд ба хоҳиши ман кор куна, ба хоҳиши ман бирава, ба хоҳиши ман ягон чи. И хеле одат ҳам надорам. Ман ягон инсонам контрол намекунам ва контрол ягон инсонам намедорам. Ҳамин Тоҷикистон қонунаш да ҳаст ҳамин чизе ки мисол гирем ҳамон одаме ки подчиняться намекунад, бикшанаш. Подчиняться? Яъне ки ҳам сопротивлять мекунад во время задержания, бикшад. Ҳамин чиза? Мегум киштан ҳаст ҳаминҷа, ҳастай омадагиай. Дар падари худо лаънатш кунад, Асадулло асаби маро вайрон карди, безарар кунад, букша. Дар падари туро лаънатш кунад, хароми. Одам асабаш ҳамиқ вайронш карди. Безарар гуфтагиш камтарак одам ҳамин мекунад. Чӣ мегӯяд? Як дасташ мепарона, як пош мепарона, ҳамина безарар мекунад. Дар падари ту лаънат шавад, асаби маро ҳамиқ вайронш карди. Харомхӯр. Чӣ хеле шудана сар карди. Заржатш мекунам. Мо мегӯянд ки ба одама ба чени худаш чӣ ки ку рафтор рафтор кун. Ман бо даиса рафтори худат кесте, баъд на рафтор мекунам, баъд дигар хафа наша, зана кармат намекунам. Гӯш кун, ман туро ҳамин хел мекунам, ки шарманда туро мебарорам. Ҳамина фикр кун. Ман пои ман Тоҷикистон бирасад, ман туро ёфтай ку исталба набандум луч карда, ман сараман фикр мебурам. Ҳамин гапа ман гуфтаистам. Ман як гап мезанам. Фаҳмидӣ? Ҳамин пай шарманда мешавӣ. Агар кун лич карда, талба рост кам набастам, мега ку ман мега ҳамин ном маълиш мекунам. Мара? Чӣ ба маро хун мекунам? Чӣ ба? Тарсидӣ? Тарсидӣ? Барои ки мега ту предатели мега. Предатель, ма предателам. Миллата кишта истодааст, ту тарафдори қатли мега. Ту тарафдори қатли кишдорӣ. Ту мега тарафдори қатлу кишдори ҳукуматӣ. Ма тарафдори қатлам нестам, тарафдориам нестам ки як кас силоҳ бигира, як кас чӣ бигира, ман тарафдор нестам. Ман қонун чиз дар ира ҷога кардан намешавад. Ин ҷога кардан намешавад ки ман намегум ки вой лаънати бо сар кард, вой лаънати Худо лаънатиш кунад тура, худоё хору зориш кунад тура, оилат кат, фаҳмида? А фарзандат ки ту Худованд хору зориш кунад тура, олои фарзандат ай ку ҳамихой коши тура букушанд, фаҳмида? Мурдаи фарзандота бибин, духтари духтарата мурдаша бибин, фаҳмидӣ? Баъд медонӣ ки фарзанд чӣ хел мурданаш азиз мешавад, чӣ хел дард мекунад, фаҳмидӣ? Барои ҳамон хабша, барои ма хабша, ҳамида хабша дар кор нест, овозата наброр. Уже ҳамиқа карди, уже басай уже. Баъди ҳамаро бикушанд, яъне ту тарафдори киштор ҳастӣ? Мароям бикушанд, мароям бикушанд. Як бор фурӯхт бас неме, мароям бикушанд. Марам фурӯхт бас неме, ман ғулом шудам Тоҷикистонба, бас неме, мароям бикушанд бобарад. Ман ҳақорат кардаистам. Каллағарти харомӣ Эмомалӣ, Эмомпаппак, Худозода, хонасохта, маро бобарам бикушанд. Ҳама ман ҳақорат кардаистам. Ҳа пешаи ман ино бобаронад. Фаҳмидӣ? Э баъд ҷиянои Эмомалиро вазира зад, чӣ ба ӯро маҳкам накардан, чӣ ба ӯро делаи ҷиноӣ боз накардан? Як курура мебарӣ дар як ҷой пуш мекунӣ, як курура чӣ мекунӣ ки ман депутатам. Охи хай ту депутат набошӣ, пас чӣ ҳақ дорӣ ту судӣ? Ман намегум ки вазира бизанен, ӯам ҷиноят карда, ман худам ришват чӣ кунам? Чӣ ба ира намеқапа намешнонанд? Ами дела ҳуй накардан, тафтиш накардан, нашнондан ва напаронданаш. Гуфтанд ки ҷиҳанои Эмомалиам вооружённые мерафтанд, ӯ ҳам сопротивлять мекарданд, мепаронданд, мекуштанаш. Баъд мисол қонуни мо аст ку ин чиз, амният мерафт ҷиҳани Эмомалиро қапиданӣ, ҷиҳанои Эмомалӣ ҳамаш оружие доранд, сопротивлять мекунанд, пистолет доранд. Баъд ҷиҳанои Эмомалиро мепаронданд, мекуштанд, мегуфтанд ки сопротивлять карди ҷиҳанот. Не, намечида ҳамин корро мекарданд. Кадомиша? Кадомиша? Кия охи ӯ? Киро овардан маҳкам кардан? Киро овардан? Ҷияни Эмомалиро? Кадом хешошун? Не, ин ҷиянаш мегӯ вазира зад. Чӣ ба ида дела кушода нашид? Сабаб чи аст? Кадом чӣ ба қонун камбағал да кор мекунад, то киштанша кор мекунад ва қонун дар ё кор намекунад дар иҷа? Қонун мея рисм мешавад. Чӣ ба ҷияни Эмомалӣ вазира мезана, дар пеши қонун дела кушода намешавад, ҷавоб намегӯяд. Вазири оно худошон қонунай. И қонун ба чӣ хел қонун кор бикунад? Акаҷон, ино мумкин нест. Худошон қонуни калонай, падараш қонуни калонай. Мумкин нест ино ҷинои калон, ҷинои кушода мумкин нест ино ба. Ино дурӯғ. Чӣ ба ҳамин қонун дар сари камбағал кор мекунад, то киштанша иҷозат метаҳад? Чӣ ба қонун ҷияни Эмомалида дела кушоданда иҷозат наметаҳад? Қапидан да задержать кардан, овардан, шинондан ҷияни Эмомалӣ вазирра мезана, ки чӣ бо чайма мурд. Чӣ ба охи, чӣ қонун? Қонун гуфтест, ёзи ту даъво аст, қонун дорӣ. Чӣ қонун аст, ки кор намекунад? Дар иҷо омада уже ай кор мебурояд, батареяш тамом мешавад. Чӣ тариқ қонун? Охи, ман тура мегӯм, ки шумо гуфтем, ки ҳама одам бегуноҳ буда. Не, Асадулло, Асадулло, ина Зиёбек гуноҳ кард, майле, барои гуноҳш рафтан, қапидан, киштанаш. Яки ҷияни Эмомалӣ ҳам ҳамин гуноҳро кард ку. Асадулло муовини прокурора, ки Зиёбеков, бигем, муовини прокурора зад, ҷияни Эмомалӣ вазири тандурустиро зад. Ҳардуш як хел гуноҳ кардагиянд. Чӣ ба, бигем, ки ӯ бача бадахшонӣ кишта шид, ҷияни Эмомалӣ ҳеҷ чӣ намешавад? Ҳардуш як хел гуноҳ кардагиянд. Ӯ ҳам овардагӣ задагӣ аст, иам рафта ай кабинетиш вазира хезонда оварда, дар хонаш тай подвалаш да дароварда задагӣ аст. Ҳардуш як хел гуноҳ кардагиянд. Кабинет ай чи варзо бурди, ай кабинет бурди, бо иҷа бурди, уҷа бурди, даъвое ки давом духтур. Хайна, дар кабинетиш омада зада боша, фарқ надорад дар куҷо задагӣ аст. Факт, вазира задагӣ аст, и прокурора муовинша задагӣ аст, и вазири тандурустия. Ҳардушам корманди боломақоми давлата задагӣ аст. Уш кубо поёнтар муовини прокурори, намедонам, Рошқала ҳаст, и вазири тандурусти Тоҷикистон аст. Ҳардуш як ҷиноят карданд. Чӣ ба, бигем, бачаи бадахшонӣ кишта мешавад ва ҷияни Эмомалӣ ҳатто ки зиндонам намешавад, ҳатто ки боздоштам намекунанд, ҳатто ки повесткашам роҳӣ намекунанд? Ҳеҷ чӣ қонун аст? Ҳамира як равшанӣ бидоз. Бояд ба ҷавобгарӣ коми ҷиноят не, ба ҷавобгарӣ кашида шуда. Чаро ҷияни Эмомалӣ кашида нашида истодааст ҳозира? Ҳозира? Ҳо. Ин савола ман чаро ман дар фикрам. Яъне ки ҳамин савол турам ғам мета, там фикр мекунӣ? Бояд ҳама қонун дар назди қонун ҷавобгар. Бале, не, ҳамин савола худат фикр мекунӣ, ки чӣ ба, мисол гирем, намун ҷавон шумо мегӯм, чӣ ба хеле мегӯм, бояд дар назди қонун бояд ҳама ҷавоб бикунад. Чӣ ба ин ҳамин ҷияни Эмомалӣ ҷавоб намедиҳад? Қонун да ҳама бояд баробар бошад. Эмомалира ҷиянаш чӣ ба ҷавоб наметаҳад? Ҳамин савол да ман ҳайронам. Иам зад ку, вазира зад, вазир зада шид, вазир. Бача ай муовини прокурор да боира статусаш боло, ай вазири тандурустӣ биёям бизананаш ура. Агар ки як шапалоқам зада боша, ду шапалоқам зада боша, факте аст, ки вазира задагиай омада, яъне даст ба вазир бардоштагиай, угрожать кардагиай вазира, бигем, балат куб, агар назадаам боша. Аммо, бигем, чӣ ба барои ҷияни Эмомалӣ Раҳмон алфа роҳӣ карда нашид барои боздошташ, задержкаш, ки то ки ту вазира задӣ? Чӣ ба барои Зиёбеков, бигем, алфа равон кардан барои боздошту қатл карданаш? Барои Зиёбек? Зиёбек як гуноҳ дошта, чандта? Не, хайла, садта гуноҳ дошта боша, факт, чӣ ба барои ӯ алфа равон мекунанд? Мара гӯш кун, чӣ ба ҷияни Эмомалӣ да даъватнома наметаҳад? Ҳамин масъаларо охи мо ани дар ягон расона, фақат дар расона аксараш дурӯғ мегӯяд. Намедем. Ҳамин Зиёбековам дар расонаҳо гуфтан, значит, дурӯғ. Дар куҷо загай, як да мегӯ, ангал да буда, 8 соат даган. Мара гӯш кун, мара гӯш кун, факт, мара гӯш кун. Э, бача, бача, гӯш кун, бародарам, бародарам, гӯш кун. Факт, ҳардуш задагӣ аст. Зиёбековам ҷиноят кардагӣ аст, иам ҷиноят кардагӣ аст. Факт дар ин омада истодааст, ки бачаи бадахшонӣ кишта шид, барои ҷинояташ қатл карда шид, пистолет доштааст. Ҳозир ҷияни Эмомалиам дар бараш пистолет қатӣ мегардад. Иш аниқ, гарантиш қатӣ пистолет қатӣ мегардад дар мошин, гарантиш қатӣ дар мошинаш автомат дорад, пистолет. Мара гӯш кун, як сурат. Гӯш кун, ту медонӣ, ки ман ҳақ дорам, ки барои ки шашитай худам, барои ҳимояи худам, агар ман кам таҷриб бошам, пистолет гирифтан ҳақ дорам. Анам Зиёбеков ҳақ дошт ҳамин чиза. Беиҷозат буд. А чӣ ба барои пистолет иҷозат мешавад? Гуфте, ки ту гуфте, ки силоҳ беиҷозат буд, қонун да ман. Мара гӯш кун, як чиза гӯш кун, бибин, биё сари масъаларо мо конкретно суҳбат кунем. Ҳардмон ози ҳаминҷа иншоалло мо ҳалли ҳамин масъаларо меёбем. Ҳардмон ту ҳам бачаи мефаҳмидагӣ, ягон девна нестӣ, ягон ахмақ нестӣ, ту як бачаи хуби мефаҳмидагӣ. Биё мо сари масъала суҳбат кунем. Ту факт, ягон ҳукумат, ягон чи факт дорад, ки ҳамин Зиёбеков дар вақти задержаниш тирпаронӣ кард, бигем ки дар дасташ яроқ дошт? Ҳамин факта дорӣ? Факт ҳамия ки нав 40 нафаре ки аз тарафи чиайку Бадахшон экспертиза кардан, тасдиқ кардан, ки пистолет изи Зиёбек карда. Як дақиқа, як дақиқа. Вақти задержание ягон парон парон, ягон чиз дар дасташ, пистолет, ҳамин ягон факт дорӣ, ки ҳамин пистолет аз ҳамон буд? Охи мегум, ки мегум, экспертиза исбот карга. Як дақиқа, ман тура ози мекушим, дар дастат пистолета мемонам, як борам хе дастта меҷиқим, изи дастат мемонай, проблема нест. Факт, ҳамун пистолет дар дасти ҳамун буда, сопротивлять кардан, ягон навор, ягон ҳамунҷо при камера ҳаст. Ҳози киштани Зиёбеков, чӣ хел киштан, чӣ хел парондастанаш, чӣ хел кашидастанаш, видеош ҳаст. Дар дасташ ягон пистолет надора, ҳеҷ чӣ надора. Яъне ки факт ҳаст. Чӣ ба оператсия мерава ҳукумат, оператсия роӣ мекунад, оперативнико, бигем ки камера надоранд. Ҳозир тамоми дунё дар болои автоматҳо камераҳо мондагия, дар каскошон камера мондагия. Любой оператсия наворда меояд, задержание чӣ хел аст. Тоҷикистон ҳамин шаш дона навигатсияи мошина харида наметавонад, ки дар болои автомат, каскои ҳамун, бигем ки оператсияда бичаспона, то ки ҳамун навигатсия қатъи ақаллан съёмка кунад ҳамин чизоро. Ин навигатсия ки мошина чӣ мекунад ку, авторегистратор меганаш, чӣ меган, чор донаам тари харида наметавонад Тоҷикистон. Ҳози ҳамора бимона, ҳамин ҳолатҳоро факт қатъи бебировардан. Факт, агар ҳамин инсон ҳамин кора кардагӣ аст, ҳози ман гап намезадам, ман мегуфтам, ки бале, ҷиноят кард, сопротивлять кард, дар ҳолат кишта шид, ман ҳичи намегуфтам. Не ки факт, чор дона авторегистратор харида, дар каскаи ҳамун солдатҳо часпондан, ҳамин ҳолатҳои оператсияро навор гирифтан ҳамин қадар қиин аст ҳукуматда? Акай Астанаев, ҳукумати мо камбағалай, қашшоқай, гадояй, барои ҳамон харида наметавонад. Натиҷаи ҳами дидестан, қавр бироварда, медони, қавр бироварда, бо экспертизаш кардам, медони ҳамиша. Мара гӯш кун. Ҳоли бес қавр мурдара бибурорӣ. Ҳоли бес, ҳоли бес, толи э бача Асадулло, Асадулло, ҳоли бес. Мо сари факти пистолета гап задистем, ҳоли қаврда нарафтем. Ҳози фарз кардем зиёд. Ҳоли як дақиқа, як дақиқа. Яъне ки далел нест, ки пистолет дошт. Пистолет подставленный пистолет буд, 100% пистолет подстава буд, ягон грамм зиёд. Дошта бошад, ту метавонӣ, ки қонун аз ҷиноят. Агар дошта бошад, ҷиноят аст, не ки аммо беиҷозат. Бале, чаро? Бале, ҷиноят аст. Э бача, ман моддау нарашда кор надорам, моддаи нараю. Э бача, ман дар прокуратура кор намекунам, ки дила боз кунам, ҳамаира азёд буд. Ана ки ту фактира мемонем, ту мада факт биёр, ки воруха фурӯхтан гап зади. Э бача, ҳоли бест, ҳоли бест, ҳоли бест, ҳоли бест. Э бача Асадулло, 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 ҳоли бест, ҳоли мо уҷа нарафтем, ҳоли бест. Иҷа бибин, бигем, Зиёбеков пистолет доштааст, яъне ки сопротивлять кард, кишта шид. Мо факт аз ҳукумат талаб дорем, навор нишон бите, ки дар даст пистолет дошт, ҳамо, бигем, чӣ мекард, яъне сопротивлять мекард. Мо аз ҳукумат амира талаб дорем, аз ҳукумат ира мо талаб дорем. Там ҳамчун тоҷикистони бояд ира талаб кунӣ, ки наворша нишон бите. Мара гӯш, не, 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 мара гӯш кун. Мо да, Асадулло, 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 бубин, мо да майда майда и чиз дар кор нест. Шидами кор. Факта бигӯ, нишонте, тамом, делара маҳкам кун. Дига мо ҳам гап намезанем, дига мо ҳам хаб мекунем, яъне мегӯем ҷиноят буд, ҳолат ҳам хел буд, ситуатсия буд, тамом, мепӯшем ин чиза. Дуюм бор ин темара намехезонем. Мо аз ҳукумат талаб дорем факта, бояд ту ҳамун факта талаб кунӣ. Фаҳмидести, Асадло? Мешунавӣ мара? И ҳамун ҳукумат ҳам се қошиқ интернет дода буд, ҳам се қошиқ интернетшам тамом шуд. Уже будаги гап буд. Ин будаги гап буд. Ҳамон хел тамом шуд. Хуб, апай Чароз, бигем ки имрӯза мавзӯи мо Асадулло набуд. Ба ҳар ҳол ҳозир як дақиқа ки бошад, Асадулло омадааст ки ҷои ин бача бисёр, ин бача бисёр як бачаи хуб аст, медона, мефаҳма, гӯем ки ҳамаи чиза дарк мекунад, лекин намедонам чӣ программа ҳаст, ҳамин худаш чамта зур зада омада истодааст. Клиша надорад, шаркаш нест, ғалтидага як шарк. Имрӯза саволи ман буд ки апай Чароз, яъне ки садтаҳо навор ман ҷамъ кардам, ҳама ҳамун темаи Бадахшона мегӯянд ки ҷинояткор буд, ҷавоб бита, мардуми Бадахшон нооромӣ накунем, мо оромӣ мехоҳем дар ин давлат ва дарвозу ванҷа ҷидо мекунем аз ҳайати Бадахшон. Хулас, ҳам хеле видеоҳо зиёд. Чӣ ба 30 сол мардум свет надошт, як бор як видео накарданд? Ҳамин савол. Ин савол, ин мардум то ҳамин чӣ мегӯяд, мо ба ҳамин сиёсат ҳамиқа сахтае ки сиёсатмадоро мо ҳамиқа сахтае, куҷо ки дар кор бошад, ҳамин ҷора халқа мегардонад, метарсонаду ин кора накун мегӯяд. Ин кора кардӣ, оилаи ту уже худат медонӣ ки чӣ хел проблема сари оилаи ту мебиёяд. Барои ҳамон халқа метарсонад. Чизе ки дар кор неста, майлаш мегӯяд, ҷекидан мегирад. Ин барои ҳамон ин киштори ҳамун Зиёбеков аст. Ин он ҳамунҷа наворда ҳаст, кашида истода, зинда аст, ҳоле зинда ҳаст, дар кишта шидагӣ нест. Ҳозир боз як бор дига ман ана айсаро зира мемонам. Ана як дақиқа, ин ҳамон она кашида истода, зинда аст. Дидам. Иққа инсон бисёр омада ки ин сагои хорамзода бисёр омада ки як инсон ба. Ҳамиқа саго бисёр шуда Тоҷикистон ба? Зинда ҳаст. Гӯем ки явна фактаи она мешина. Мекашанаш. Хуласи факт аст, яъне ки одами зиндара кашида, кашола карда бурда кишта истода, гӯспанвори кашола карда бурда кишта истода. Факт аст, зинда қапидагиянд, дар дастошон зинда ҳаст, ягон сопротивлять кардагӣ нест. Яъне ин чиз факт аст. Хулас, ҳамин муаллиму муаллимаҳо ҳамин чиза карда истоданд. Яъне шумо, ману шумо, ман бовар ки ҳозир нафрат пайдо кардам дар ҳамин муаллим, дар ҳамин хондагиён, ки мо пушаймон шудем ки ман дар назди ҳамин муаллим хондам, да ҳамино ҳамин инсонҳо, ҳамин хел муаллимо ман рафта хондагим даку ма пушаймон хӯрдам. Ина бо Асадулло омад. Асадло, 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 не, интернетиш призи ба намешавад. Ман ҳозир нафрат пайдо кардам муаллимода. Ман намехоҳам ку, ҳозир мегӯ фарзанд намехонанд бачаҳо, ҳамаша гуфтам биброин ай мактаб, брентми айдам пешам, ҳам пешам даюс да хондан да пешам твар да рафта хондан да ку, ман дига ӯра муаллим намегӯм, тварра пешаш да рафта хондан да не стоит, ай дар кор нест ҳамо образование. Гапи шумо 100% ҳақай. Ин ҳамаша ҳукумат, чи давлати мо, прокуратура, ин чӣ мегӯяд, ин отдел, ин шашум отдел, дига дига, ҳамаш ин як дасти оила ба ино боло фармон медиҳад, а поинашоно мебиёяд. Э тарси ҳамин кора кардаестай. Ин маълумора биёем, агар инора оилашона таздиқ кардагай, барои ҳамон ҳамин корда мекунад. Агар таздиқе аги таздиқ ба барои ҳамон ҳамин кора мекунад. Акаҷон, ин Тоҷикистони мо озод обод мегӯяд, Тоҷикистон ба озоду ободе неста, ягон ҷо ба қонун вообще неста, озоду ҳуқуқ надорем. Саг ба ҳуқуқ дорам, мо да ҳуқуқ надорем, ҳайвон ба ҳуқуқ дорам, мо ҳуқуқ надорем. Барои ҳамон ҳамаш як даста оила ба як монополия ба ҳамино кардаестай. Айбдор ҳамино. Ман ҳамин хел гуфта медонам. Ташаккур, апай Чароз, саломат бошен, барои иштироктон бисёр миннатдорем. Ана, Худо нигаҳбонтон бошад, то ки фикру назари дигар инсонҳоро ҳам фаҳмем. Раҳмат акаҷон, саломат бошед, дар хонаи Худо бошед, Худованд нигаҳбона шавад. Худо нигаҳбонтон. Хуб, дӯстои азиз, бубинен, ҳамватану ҳаматон ҳамин ҷае ки ҳастем, қурбони ози бе ҳаматона қабул кунем, бисёрен. Барои ман якта якта қабул кардам, то ки хостам фикру назари бародарора фаҳмем. Бубинед, дӯстои азиз, ҳамин бародари Ризо, садотон бисёр хашхаш дора, ё микрофонтонро мекшен, фикр кунам, баъд хубтар мешавад. Бибинед, Асадулло дар ҳамин ҷа аст. Дӯстои азизам, ҳаматон мехоҳем гап задан, ҳамин хел аст. Омина хонум, Асадулло созӣ, ман чӣ хел аст, шуморо бо Асадулло як монам чанд дақиқа, хеле разбор накарда қатиш суҳбат кунем. Ака, салом алейкум, мумкина якума бугум? Ина бибин, Асадулло, Асадулло, бибин, намиҷа ҳама мардум мехоҳад қатит суҳбат кунад. Ман телефона намиҷа мемонам наздиктар, халқ мешнавем. Акай Асанаев, илтимос, ман худам тамос аз Тоҷикистон гирифтесам. Аввай Асадуллоро бугӯ, ки бугӯ 93 883 81 81 як бор занг бизана, ина худам ҳозир пешиш меем. Агар мардак боша, номуси мардакӣ дошта боша, 883. Бародар Асадулло, илтимос, номи ман Фаррух, ай дохили Тоҷикистон занг задесам, ай дохили Тоҷикистон, ҳамин шаҳр даёма, 883 81 81 бигӣ номероро, ҳозир я занг бизан. 883 81 81 93 ая Индиго. О, бародар, Индиго не, не, Индиго не, ҳоли гӯш ка, 883 93 93. Брат Асадулло, бародарат бигем, охи ба бародарӣ намезанад, додарат бигем, ба додарӣ намезанад. Биги ҳамин номероро оз я эфир бибуро, ина ман худам ҷо тагавзам, мардак бошӣ, миём ай пеши қатӣ, ранги бародар суҳбат мекунем, чизе ҳақай, ҳавай ҳақа гав мезанем. Тамом, меяд нам поли рост, ё насиҳатат мекунад, ё из насиҳат, ҳар душияташ. Ин номеро барои чи якум? Не, ака, насиҳат мекунанд, ака, дӯстона насиҳатат мекунанд, мефаҳмам. Салом алейкум. Не, те хел мефаҳм, мара гӯш ка, навишти номероша. Салом алейкум. Бози қати мардум як бор ҳамин номероро бинавис дар як ҷо, Асадулло, қати мардума мемонам як 15-20 минут, қати мардум навбатаки гап зад, баъд аз ӯ баъд Мардак бори гап зан, хеле хеле чине ки қонун худша тараф накуна, ҳам қонун қоидаро риоя кунед, камтар одам бори гап занем, мо ҳам якта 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 гап занен. И бародар аз дохили Тоҷикистон номероша додагӣ аст. Ман камерама хомӯш мекунам, дӯсто. Шумо қатъи Асадулло 20 минут. Акай Асанаев, ба ҳамаи бародаро бахшиш мепурсам. Ман худам хеле майдаем аз шумо. Ман худам Душанбе дар калон шидагим, зодаи Бадахшонам. Мумкин е қатъи бародармон як суҳбат кунем. Просто мехоҳам ки ҳамин мафкураша бубинем, мафкураш то чанд. Тамом, бародаро, ҳамамон микрофономонро мекишем. Бародар аз дохили Тоҷикистон, бигем, зодаи Бадахшон, қатъи ҳамин Асадулло суҳбат мекунад. Ҳамамон микрофонро мекишем, гӯш мекунем суҳбати ҳарча, якдигарро перебивать накарда суҳбат мекунад. Асадулло, бифармо. Дӯсто, микрофономонро мекишем, баъд навбатакӣ бо суҳбат мекунем. Ай ҳамаи бачаҳо бахшиш мепурсам. Якум вақт пеш омадам, ай ҳаматон бахшиш мепурсам. 5 минут вақтам бите, ман мебурам, тамом. 5 минут просто мехоҳам ки ҳамин мафкураи ҳамин бародарро бифаҳмем, то чанд дараҷаро мустаҳкам ай. Гап занед. Алло. Э, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Ози ака, корот хубан ака. Боз мешавад. Э, худованд ай мухолифоро зиёд кунане, ки ин барномаро 2 соат иждат кардеста будем ака. Ба номи Алло, фақат мегӯй барномаро барои наму занак кардагиай, барои худаш кардагиай. Охи бо мо мухолифо гап занан охи. Э бача, барномаро кардӣ, мо мухолифо. Охи нам бевай қалиқ ҳаме дорӣ, на хуй столет мада дар кора. Ҳаме дорӣ мардам, охи мухолифоро бидорор охи. 2 соат чит модан ай барнома нигоҳ дорем. Фақат ин ҳам бева хандида зани Асадуллоро ма бигӯем охи. Яро акай Ризо, микрофонта букуш, овозат безебай. Алло. Мо бародар гӯшат кардесем. Аки Асанаев нест ака? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Э бародар, ами худат ай дуруни ай дохили Тоҷикистон ез ҳози ба воситаи ҳамун телефонот гап задеси, дифоъ ай ватан кардеси. Бародар, ман хостум ки фикри андешаи худ ман худат да гап занам. Агар имконият боша, биём як савол ҷавоб кунем. Ами Душанбе даем, агар имконияташ боша, биё номерота гап зан. Ман худи ҳози валлоҳ билоҳ худи ҳози миём пешат, агар тоқа бошӣ, ай пеши гап мезанем. Агар ман хато бошам, хатогии маро ман онҷа использовать мекунем, мешинем хушу гап мезанем. Охи ту дифоъи Тоҷикистон кардеси, мегӯӣ ки ӯ ҷинояткор будӣ, намечӣ буд. Охи аввал ҷинояткор медонӣ чӣ тари мешавад, бародар? Ӯ дифоъи ватан кардесай, баъди 3 сол 4 сол ина задан куштаниши. Ту куҷои гап за, гап за, ман гӯш мекунам, по порядку гап мезанем. Ман ҷавоб бутум? Ман ҷавоб бутум? Охи ҳамун прокурора гуфтагиян ки ту коркунӣ омадае, ки ту иҷа наомадае, ки апаи моро хоҳари моро гап кард. Гӯш кун, ӯ хоҳаре ки ӯ апае ки шумо мегӯед ку, апа хоҳари ман ҳам ҳастай, ӯ одам депортатсия шудагиай, бояд паспорт ба номи паспорт хориҷа ба номи фамилияи дигар мегирифт. Фаҳмидӣ? Коркунӣ милиса корша буд намекунад, прокурор қатъи вобасташ мекунад. Охи на ту мегӯӣ дар болои якдигар қапидагӣ нестанд. Бош, агар видео нав дигаро видеош мекарданд, ҳақ дошт ки кори ҳукумата бе муҳокимаи давлат чӣ ба ки митинг накардан, ки ҳамин ҳамхели гунаҳгора бурдан заданушин. Ҳақ дорӣ ту ҳамхела, ту тарафдорӣ ки қонуншиканӣ шава фақат Тоҷикистонда, ту тарафдорӣ, ту ина вазифа да як аз бия бигира бара чапалоқ шапак кина, ту тарафдорӣ ки акада додабда. Ма тамом кардӣ гапта, бародар? О, гап зад. Ана ки ба ин гапи гуфтагид ман ягон претензия надорум. Хорошо, хорошо, гапи туғрия, бародар. Вай гунаҳгора, ина бигем, 10 баробар гунаҳгора. Чӣ ба ҳамун ҳукумати Тоҷикистон ан ҳамун рӯз видео биромадагӣ буд, чӣ ба ҳамун рӯз ӯра нагирифтан, маҳкам накарданд? Баъди 2 сол, 3 сол гирифтан, киштанаш. Ин ҳамин савол дар ҷавоб те. Баъди 3 сол, бародар, баъди 3 сол киштанаш. Ту куҷора дифоъ кардеси? Ту як бор ақл андеша эҷа шишта чанд чи ту блад чи е, бародар, камтар инсоф дошта, инсофта подключать ку. 2000, 3000 муҳоҷир Тоҷикистон да Душанбенкара, ту номусат бихе биё ба ҳамиҷа. А бача эҷа шишта Эмомалӣ дифоъ кардеси. Э бача, ними Тоҷикистон фурӯхт, ту куҷора нигоҳ кардеси? Ту изо бикаш, э бача, ту камтар одами мусулмон бошӣ, камтар дифоъ. Масъалара дигар набар, масъала да гап зад, масъала дигар тонати. Мали бохе. Масъалара гап зад, ту киҷо мераиси уста? Масъала ки ҳастан, ҳамира бугӯ. Охи бародар, гӯш кун мара. Охи ман гапзанӣ медонам, ки хафа наша. Ягон ҷо ту пушти оғил хондагӣ, пушти туалета хондагӣ. Охи гапзанид маълум аст, ки одам ту чӣ хеле хел. Биё бе бачая номерота чема. Бача, ту камтар як хелош медуран иҷода, ба номи Алло қасам мехӯрам, медуран, мега дифоъ ватан мекунам. Нос дар даҳанаш жвачка неми, дар даҳанаш мондагӣ хоидеса. Ман дифои ватан мекунам. Бача, ту як бор тартиб аз қонун қоида гап зан, гап табут кард, ман савол метавам. Бата, бата, мекунам, бата. Ҷиноят бета поискаш метан, поиска метан, панҷ до поискаш дага. Гапҳои задети, бародар, ба худо, панҷ бор мега, панҷ бор мега повискаш роӣ кардагия, наомадагия. Э бача, ӯ ягон Европа гирехтагӣ неста, ӯ ягон Турсия гирехтагӣ неста, дар дохили Тоҷикистон. Уна дар коршон буд, киштан дар коршон буд, рафтан 2 соата киштанаш. Нахом панҷ бор повиска роӣ кардагияну хонаш рафтагӣ нестанд. Дар коршон буд, адресҳои хонашонро дидан, чӣ купри гузаштан дар кора, чӣ хела куҷо ёфтан дар кора повискара роӣ. Э бародар, биё, илтимос, камтар, камтар виҷдони мусулмонӣ дошта бошӣ, камтар сухан. Виҷдони мусулмонӣ туғрина. Ман хато кардам, намисолам тарафдор ҳасте ки фақат бизанам, бихӯрам, бигардам, гардам. Чӣ ба митинг накардан? Чӣ ба модараш нахест? Баъди ҳамун видео кардан бачаш нахест, дар ҳукумат бахшиш напурсид модараш? Ё ки дар ҳукумат медроя, мега ки ман переворот мекунам, шумо ҳақен хелен хеле нисбати коркунои давлат ноҳурматӣ мекард. Баъди ӯ бо баъд ӯ кард, бо баъд ӯ чанд ҷиноят дига кард, бо чанд доф дига зад, чанд кор дига кард, медонӣ ҳамеша. Бародар. Салом алейкум. Ва алейкум салом, бародар. Як дақиқа ма қатъия мегам. Бародар, худ таваллуд чанда? И ҳамаша дурӯғ мега. И ман худам Помером, ман помири гап мезанам қатъиям. Оди тоҷикӣ алим чӣ хеле боша. И дурӯғ мега. И кияй? И вообще гап ҳамун ҳар чизе задета, и дурӯға. Ман ай Помер омадам, ман ай Померам. Ира ҳама чӣ гуфтеста, ку бар дурӯғ гуфтеста. И ҳамун чизе надидаге гуфтеста. Мо ба чашми худ дидагем, чи ҳамун бача чӣ хеле буд. Алло. Бародари Бадахшонӣ, ман қатъиан миям суҳбат. Ман худам зодаи Бадахшонам, лекин Душанбе шидагим, хати мардуми Кулоб, хати мардуми Ғарб, хати мардуми Ҳоид. Вало било ба худо дӯстшон медорам, ин хеле кунлесак ша ба номи худо 26 сола шидам, нав якум бор дидесам. Э бача, ту мардум боши, ман дохил Душанбе дорам. Гӯш кун, мара прокурор задагия. Ӯ Эмомалӣ ту любой кора метавона карда, ку любой кор накун, ӯро нара ки бигира бигӯй ина барои ҷиноят карданат ина 5 сол статья қатӣ. Ин хеле набуд ку? Вақте ки дар кораш буда, вақте ки Ёдгорова янима кардан, ӯ хари калони дигария ку? Хари дигариро шинонда, ӯро ман медонам, ӯ ку бала астағфируллоҳ қарибе дашмон, ӯро ман медонам, ӯ қирғанда калон шидагиҳо ҳамун кунлесакҳое кияй. Ҳамун ол мегуфтум та бародар гапи сози дига, ба худо сар дига девона шуда. Бародар камтар накардам. Гӯш кун, мара Асадло, Асадло, ака Асана, бес як сухани дига гап. Асана филтима. Я минут, бародар, бародар ҷон, Асадло, ҷияни президент вазири тандурустиро зад, дар кабинеташ овард зад, дар хонаш бурд зад, дар ҳар ҷо бурд задаш. Як сухан Асана, як сухан дига. Ман мегӯм ки ман розӣ нестам ки коркуни давлата барам бизанам, қонуншиканӣ розӣ нестам, ҷиноята розӣ нестам, одамкуши бад куштанаши набад розӣ нестам. Ё мегӯяд ки хестай, кунлесӣ кестай. Ман мегӯм ки бачаҳо шумо қонуншиканӣ накунед. Э бача, биё тараф чиз. Э бар гап занам. Ба Асадло, ба ҷияни президент ҳам қонун маҳкам накардестай. Асадло, чӣ ба ҷияни президент дар пеши қонун ҷавоб нагуфтестай барои задани вазир? Чӣ ба? Ин чӣ қонун аст? Асана, бародар, як саволи дига бутумуш тамом. Бародаро, бахшиш, як сухан дига. Э бародар, гӯш кун, қонун қонун гап зада, ман қонун мегӯм. Да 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 бачае кие ку БМВ қатӣ 015 4 кас насмерт мурд. Ӯро гирифтам, намедонам Турсия рой кардам, бачаша куҷо рой кардам. Бо дар даруни мошиниш пистолет ёфтагиям. Куҷо бача Душанбе даштесай. Мондагиям. Та чӣ дифоъ мекунӣ? Ти гӯш кун, биё ман ту мечинем, чақчақ мекунем. Ман валлои баллои қасам мехӯрам ку ман фақат тарсай худо дорум. Ман фақат тарсай худо дорум. Ина гумта дарёдат бигӣ, дарёдат бигӣ. Аз ҷаҳонему ҷаҳон дар таги мост. Шерои Алиему Али шери худост. Рангами ту, рангами ту. Душман ту напиндор ки мо рози ту тарс аст. Шерои Алиро фақат тарс аз Худо аст. Валлоҳи биллоҳ қасам мекунам, фақат тарс аз Худо дорам. Ина биги номерома бародар, ман бисёри бад гап задам, ай ҳамаи ғарибо ман зарат мехоҳам. Якум бор дуромадагӣ ай ма, якум бор дуромадам. Биги номеро бародар биё, ма у ту мешинем, ма ту бошӣ. Ина ма душанбе да шиштагиу ма, ина биги номерои ма да занг биза, ман миём пеши ту, валлоҳ биллоҳ қасам мехӯрам, тоқати суҳбат мекунам. Иҷада нада, иҷада кунлесакӣ наку бародар, иҷада нагу ки ма дифоъ намекӣ намекӣ. И ту задеси ё ҳамаш дурӯғам бародар. И ҳар корое ки душанбе да кадесани ҳукумат э бачаҳози хе биё ма биё э бародар дар даруни мошиниш пистолет ёфтагиянд. Куҷо душанбе сай чӣ дифоъ мекунӣ? Гӯш кун, биё ма ту мечинем, чақчақ мекунем. Ман валлоҳи баллоҳи қасам мехӯрам ку, ман фақат тарсаи Худо дорам, ман фақат тарсаи Худо дорам. Шери худост. Рангами ту, рангами ту. Душман ту напиндор ки мо рози ту тарс аст. Шерои Алиро фақат тарс аз Худо аст. Валлоҳи биллоҳ қасам мекунам, фақат тарс аз Худо дорам. Ина биги номерома бародар, ман бисёри бад гап задам, ай ҳамаи ғарибо ман зарат мехоҳам. Якум бор дуромадагӣ ай ма, якум бор дуромадам. Биги номеро бародар биё, ма у ту мешинем, ма ту бошӣ. Ина ма душанбе да шиштагиу ма, ина биги номерои ма да занг биза, ман миём. Бародар аз танаи фовзом омадеса. Ман мегумад ки қонуншикан нака. Ман ягон чоплусӣ кестам. Бес як як дақиқа микрофонот бародар маҳкам шид. Бифармо бародар, кушода шид. Бародаро хоҳиш мекунем якта якта ба навбат гап занед, ором гап занед. Ина овози ман омадеса акай Асанаев? Бале, бале. Бародар, бародар гу, ман ҳами дохили Душанбе даям. Хеле тарафи Домпечат мерам хатиш. Мошин да нонумуш тарафи Домпечат мерем, мием тарафи цирк, гардиши прасда мешинем, нигоҳ мекунем. Қонуне ки ӯ гуфтеса ки апамон, хоҳармон, духтари холамон танфурӯшӣ кардесан иҷада. Танфурӯшӣ кардесан. Ту ки ҷо дифоъ мекунӣ бародар? Ту домое ки 25 этажа ду тара дидагӣ, ту мегӯй ободи ватанам яй. Бале. Рост. Ҳаматон бахшиш, ҳазор бахшиш бародарон, як хатогӣ кардам, ҳазор бубахшед, ман баромадам. Ягон хатогӣ набуд. Туғри буд. Намедонам куҷоро нигоҳ кардеса. Биё ами пеши цирк як бор бибиншон, бо духтари 16 сола то 20 солаша меояд онҷада. Бо 30 сола то 40 солаша меояд онҷада. Салом алейкум ака Асманов. Советский да. Алло. Алло. Курзаво да буби, мебини духтаро мебини удурунда. Бача аз Тоҷикистон якта савол мумкин ба ту? Аки Астанаев. Аки Астанаев мумкин? Як як минут мумкин аяка? Тарс надиҳед, ҷинояти ҷурм накардааст, кира бара маҳкам кунам, пишти панҷара кунам. Оки падар Якта ҳамин бачи Аз тоҷик якта сухан, якта савол тиям мумкин? Бифармо, бифармо, бародар. Ҳамин ҳозир бача гуфт, ки ҳамин дар Тоҷикистон ҳамин духтаро дар ҳамин сирк, пешои сирк истодан, аз 16 сола то 20 солаша меёвӣ. Дар ҳамин ки айб дорай? Ки айб дор меҳисобитон шумо? Ки, бале, бале, ту бифармо, кира. Не, бачи тоҷик аз Тоҷикистон ҳозир гуфт, ки ҳамин духтарое, ки аз 16 сола то 20 солаша меёвӣ, аз 20 сола то 30 солаша духтаро истодаанд, таомфурӯшӣ карда мегӯяд. Дар ҳамин ки айбдор меҳисобитон шумо дар ҳамин корҳо? Раҳмонов, Раҳмонови саг, Раҳмонови диктатур гунаҳгорай. Не, ака, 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 успокойно. Илтимос, бе ма ҷавобуш бутун. Биё, бародар, биё ҷама. 26.10 да хизмат буд кардагием, 3 сола контракт кардагием. Чира? Қасри ватан ку, қасри Тоҷикистон муҷада шаву рӯз местом. Биё, бародар, худое ки қафо қати медорорану мебароран шуку духтарсолаву 16 солара. Ман худум отвечать мекунам, ман худум 3 сол контракт бастагием. Э, духтарои меоран ҳамун дарун, овозшона медонӣ, овозшон чӣ хеле мебуроя. Ту мегӯй, куҷо буромадагиам ки. Не, ҳамун не, ман бар ака, дар ҷон, дар дигар ҷо нарав. Саволе ки ман гӯш карда истодам, ҳамин ту гуфтӣ, ки ҳамин дар пеши ҳамин кадом сирко духтаро таомфурӯшӣ карда истодаанд. Дар ҳамин савол чётко ҷавоб те: ки виноват дар ҳамин кор? Ки виноватай, бародар? Худат медонӣ, ки виноватай. Мардуми ҳукумат виноватай. Раҳмонов виноватай, ман гуфтаистам. Барои чи? Не, барои чи Раҳмонов виноват? Як кас духтараша бировара, ҳамин мо, ҳамин мо, бародар, гӯш кун, мо фарзанддор мешим, мо фарзанддор мешим, ба мо Имомалӣ фарзанди мо омада воспитывать кунад? Ҳамун савола да ҷавоб тиҳам мумкин аст? О. Ина гӯш кун гапа. Ту мегӯӣ, ҳамин падараш, модараш буровард, ҳамунҷо пафта, а ира бист айсари чӣ мерем, ҳамун тагда мерем. Ҳамун падар модар кор мекунад ҳамун давлатда, фарқ кардне, маълимай, ина ята дигариш полшӯякай, ина яти дигариш дигар ҷода кор мекунад, сторожай, ина, напримерай, ойликаш камай. Духтар мебинад, зиндагӣ вазминай, мебро танфурӯшӣ мекунад барои нон. Э, бача, барои шикамсерӣ, барои чӣ мебро уҷа? Ира бояд чӣ кунад? Ҳамун давлатҳои ҳукумат, ҳамун ҳукумата одамош чӣ кунад? Зарплатара бардоран охи. И одамо Россияда одихта омдага, барои зарплата омдага. Ҳамин одам, ҳамин одаме, ки фарзанд калон мекунад, вай мекунад фарзандаша барои духтар. Ҳар як инсон духтар дорад, ҳар як инсон вай ҳамин орзу ният дорад. Барои гушнагӣ ва одамо намерад дар унҷо, барои гушнагӣ намерад. Барои кайф мерам мегӯӣ, барои кайф мерам мегӯӣ. Барои беақлӣ, бетамизӣ, бетарбиягӣ ҳамҷо мерад, фаҳмидӣ? Одамое ки гушна камай. Бародар, бародар, як лаҳза манзарат мехоҳам, як лаҳза. Бародаро, як дақиқа. Ору номус надоштагӣ одам мерад дар унҷо. Як дақиқа, як дақиқа, дӯстои азизам. Агар кадоме ёд дошта бошад, кадоме вилояти Суғд бошад, дар 18 микрорайон, доми 18, дар лаби боги доми дароз, Турсуной гуфтани духтар занак, яъне Мамароза, урам бурдан, маҳкам кардан. Ҳамун дома об шигирифтагӣ буд. Агар ки шумо, фикр кунам, лаҳҷаи хуҷандӣ суҳбат дорем, яъне суғдӣ гӯем, хато намекунем, ҳамун доми дарозда Турсуной зиндагӣ мекард ва 12-ҳум микрорайонда ман зиндагӣ мекардам, аз ҳамун дом камтар болотарак, дар ҳамуҷа, дар ноҳияи Ташка гӯем. Ҳамон вақт Турсуноя қапидан, омадан, Турсуноя қапидан, хонаҳоро ҳамаро қапидан. Мо бачаҳое ки бигем хеш таборои мо ҳамун дар амният кор. Худет ма да сухан бите, маям як ду сухан дорам, ҳамин мардуми Лебода. Бале, як дақиқа. Баъд аз ӯ омадан ҳамонҷо қапидан дар ҳолати ҳамон оператсия, бигем, хеш таборои мо ҳам ки дар ҳамон ҳукумат кор мекардан, амният, дар о оператсия будан. Баъд аз ӯ мо шиштем, суҳбат кардем. Вақте ки даромадан, духтарора қапидан, бояд ба Турсуноя делаи ҷиноӣ боз кунанд. Дела боз кунанд, бояд доказать дар кор аст, ки кадом духтарера Турсуной маҷбур овардагӣ аст дар уҷа. Мега ки вақте ки ҳар якташа дар допрос даровардем, пурсиданда чӣ ба ту бугӯ, як бор бинавис, ки Турсуной аз ту маҷбур овардагӣ аст, фан кардагӣ аст тра ягон чи. Ҳамун духтар, бибин, инсон фақат ин нест, ки я барида нонаш битиву чою макарон қатӣ зиндагӣ кунад. Инсон дар ин дунё ҳавас дорад барои худаш як чизе, бигем, бихарад, туфли дошта бошад, тилло дошта бошад, намедонам, киртаи хуб дошта бошад, либоси хуб дошта бошад, хӯроки хуб дошта бошад. Ин чиза орзу мекунад. Дар ҳолате ки шароит давлат, яъне ки як шароите омода кардагӣ аст, ки дигар дар ӯ вақтҳо бо болимени зиндагӣ хубтар буд, ҳамон вақтам инсонҳо уже наметонистанд зиндагиша кашида. Ӯ вақт бо Россия камтар буд, маҷбур мешиданд, духтаро ҳавас мекарданд зиндагӣ кунанд. Баъд аз ӯ ки аз шавҳар медоданд, аз шавҳар ҷудо мешаванд, муноқишаи оилавӣ мешавад, ҷудо мешаванд, меоянд хонаи падар ҳамроҳи фарзандаш, нонхӯр мешавад, зуғзуғ мешавад, камбудии оилавӣ мешавад, и маҷбур мешавад биброя. Духтарои мо образование надоранд, бечоро, барое ки мо намемонем ро образование битан. Имрӯз обрӯи тоҷику тоҷикистонӣ рехтагишам дар Россия яке аз сабабаш, ки тамоми занҳои мо, духтарои мо меоянд беобразование меоянд, аз он ҷумла мардомон фақат кори пасттарин шуштан, шакидан. Агар ки мо падаро ҳам пештар камтар образованида таваҷҷӯҳ мекардам, мо як мутахассис мебудем, духтурай, намедонам, як забондон аз як чиз мебудем. Имрӯз модарои мо дар Россия омада кӯча намеруфтанд, пол намешакиданд, дар хиникиҳо меомаданд, як духтур кор мекарданд. Бибинед, ай Грузия, аз дигар ҷоҳо омадагӣ дар ҳамин Аврупо, имрӯз аз Грузия духтаро омадагӣ дар Аврупо кор мекунанд, дар мутахассис, дар тахассуси як чиз. Аз Тоҷикистон омадагӣ баъзе греза шида омадагӣ, баъзе корӣ омадагӣ, ҳамин ҷам пол шуштестанд. Иҷа бигем, ки бибин, мо худмон иҷа айб дорем аввалан, дуюман ҳукумат айб дора, ки айби аслӣ дар сари миллат аст. Вақте ки миллат дар худаш раҳм намекунад, як раҳм намекунад. Дар овардан, гуфтан ки савол додан, гуфтан ки шумо бинависен. Гуфт, ман ба хоҳиши худм омадам, ки то ки худма бихронам, мисли дигар инсон либос дошта бошам ва онҳо фарзанд ма бихронам, бихононам. Ма барои омадам, худам пеши Турсуной омадам. Гуфт, ки ман кор кардастам. Ҳамаи ҳамун духтар як савол, як ҷавоб дода. Гуфт, мо ба желани худ маҷбур кардааст, хоҳем мерем, хоҳем меоем, халос. Леки ҳамун тарам Турсуной гирифтан, тирма кардан. Акай Асанаев, иҷозат ҳаст сухан кунам, Асадло? Оз як дақиқа, Асадло бародар, оромӣ бифармоед, шумо ягон гуфтани дошта бошед. Акай Асанаев, ҳозир ҳамин гапе ки шумо задед ку, мо худамо виноват. Ҳамин бисёран чизро мо худамо виноват. Гапатон тӯри, ака. Мо ҳамин мегӯем, ҳозир Имомалӣ накареса, Имомалӣ накаре. Мо худамо чӣ кор мекунем? Мана ҳамин вай берин, аз давлат берин омадима, аз давлат берин омада, як кучи қуввати мо ки кучи қувват дорем, мо ки ақл дорем, мо ки ба илмем. Россияда ҳама кор карда шуда истодааст. Фаҳмидӣ, ака? Ҳозир меброи, як чакиб, як будка монда шаурма кара мефурӯшӣ, метонӣ. Метонӣ як будка монда фурӯхт кунӣ. Ҳамин корро накара, мо омада мусор мековем, дастҳомо ба ҷӯро пӯшта ҳамин мегарим, бо мерим дар сари ҳукумат Имомалӣ виноват. Биёем дар инҷа як кори ҷӯрӣ кунем, набошад, мана дар инҷа. Бародар, бибин, дар аксар ҷо мо миллат худмо виноват. Як чиза бибин. Акай Асанаев, як дақиқа, акай, бахшиш да. Конечно, ҳукумат виноватай. Ту худат, бародар, нобод бошӣ, ман қатъи худат ина суханои маро дар ёд бигӣ. Бо қишлоқчаи Шӯрча, Панҷакенда, қишлоқчаи Шӯрчаш мегӯянд, заводи ниқра рост кардагем. Як бор биё, ҳолати аввай бачаҳошу духтарошона бибӣ. Мардуми Мардуми Хитой почти 50%-ш ҳамун завода кор мекунад, ҳамашон занак духта, ҳамашон заношон тоҷиканд, дутаи зан мегиранд. Ту куҷоро тай, куҷо гап задаси бародар? Қишлоқчаи Шурча Панҷакент. Як буби гудаки 16 сола я намуд арақа мезана, я намуд чӣ мекуна? Охи ту тохи акай Асанаев, ба худо илтимос, ҷонта садқа, ба худо ман якум бор пеш ту дуромадесам, инами хеле одамоша куш наки, илтимос, ба худо сари ма гарени вайрон, дигароша ман намедонам. Э бача, ҳами ҳами ватанда набошӣ ку гап наза. Худам 26 сола, 27 сола шидам, ягон ҷо оддих рафтагӣ нестам, фақат ғарибӣ, фақат ғарибӣ манеша аёта ша ҷидо. Ту охи бародар, ози ягон гапи бародари тоҷик, бародар, гапа гӯш кун, гапа гӯш кун бародар. Э бародари тоҷикистонӣ, як дақиқа сабр кун, бародари ором, як савол ба шумо, як савол ба шумо. Ҳамин шумо худ гӯе ки ман нафаҳмидам дар иҷа мақсад шумо тарафи иҷа ду гурӯҳ дар иҷа бигем ҷанҷол мунохиша шид, тарафи ҳукумате ва ё тарафи халқ. Ман нафаҳмидам иҷа аслан шумо ҳамин қазовати, ҳамин қазовати, гӯш кунед як дақиқа, ҳамин қазовате ки дар сари миллати тоҷик дар ҳамун занош омадагиай, ҳамира дар чӣ мебинед? Ҳамин мушкилота дар чӣ мебинед шумо? Асос гунаҳгор кия? Не, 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 акай Асанаев, ки бародар Акмал, 100% хато кардӣ. Не, не, ман ӯ савола да ӯ додум, вале худат дамҷа чӣ буд? Барои ки худат ҳамҷа хатои калон кардӣ. И ҳадиси паёмбарай бародар, ҳадиси паёмбарай ки шумо ҳамат гӯспандбоне, агар дағалона кардан гап занем, паёмбар гуфт ки ҳамат ба монанди гӯспандбоне, яъне ки шумо як рамара дар оилаи худтон чӯпонуш ҳамун падари ҳамун чиай, ҳамун семьяй, гуфт паёмбар. И ҳадиси паёмбарай. Иҷа боломақомо рӯшон сиёҳай бародари, чӣ мефаҳмӣ? Боломақомо ки ҳаром шид бародар, падару модар гихуд, ягон кас дар иҷа гунаҳгор нест. Боломақом ки ҳаром кишид, пас фарзанди зану аҳли аёли мо ҳаром мешавад бародар, чӣ мефаҳмӣ? Барои ҳаром меравад, чӣ мефаҳмӣ? Иҷа бояд иҷа бояд давлат ира давлат бояд ин қазияро бояд пешгирӣ кунад. Уламоҳоро бояд хотия ки уламоҳоро ман ҷавоб кардам дар ҳамин гафа дака. Гап зан, гап зан, ҳамун ором гап зана, ҳамун ором гап зана бародаро, ҳамун ором бародаро гап зана, бугу, бугу ака. Ҳамин занои моро, занои занои зани моҳоро мо бояд худамо кормить кунем. Бояд ҳар як фарзанд, ҳар як одам рассчитывать мекунад худаш чанд фарзанд обеспечить мекунад, чанд. Мо зандор шавем, духтардор шавем, Имомалӣ моро зан духтаро мо намепояд ку ака? Ё мо дата духтардор шавем? А? Ох, Эмомалӣ чӣ кор мекунад? Тарбия? Ҷилави тарбия, ҷилави тамоми мақомот, ҷилави тамоми чизҳо дар дасти амуҳое бародар, дар дасти ана ҳамоай. Ай? Акаҷон мебахшед, ҳамин чи ҳамун якта ҳамун чи дар дохили майли, оромӣ, оромӣ. Гӯш кунед ака. Ина мо чӣ мегӯем, Имомалӣ виноват нест, а? Ҳамин чи зани моро чи ёрдам намекуна, чи ису пафта меоем мо, короче, а? Ёрдам намекуна, ису короче виноват нест, худо мо виноватим, а? Ҳамин тариқ гуфтаистем. Ина ба шумо як чӣ мегӯям, ака. Ҳай ӯ агар ёрдам накуна, гӯ ҳам мехӯра ҳамун сари тахта нишаста. Гӯ ҳам мехӯра, мо мерем, худомо худомо да нигоҳ мекунем, худомо налогша меспорем давлата, айҷа кор мекунем, унҷа мерем, сарф мекунем, гашта меоем, ҳамин чӣ? Барои чӣ на тогда президент да кора мода? Барои чӣ ҳамин савол да ман да ҷавоб те? Барои чӣ президент ба мо дар корай? Мо худомо худомора хӯронда пӯшонда истем. Ман худам ҷавоб бутум, бародари азиз. О, гап зан, акай Астанай, гап зан. Биё, бародар, ман аниқтар ша бигӯм, барое ки Газан, газан, акаҷон, газан, газан, гӯш дорам. Ман буквально 2 рӯз пеш, бигем ки як рӯз пеш аз соли нав буд, 2-3 рӯз пеш як ҷо рафтам, шав буд, шапка, хеле капюшон пӯшидагӣ буд. Аз мошин берун шидам, бояд як одам меомад, ман во мехӯрдам, берун биромадам, як гирди атрофи мошини хеле тов хӯрдам. Сета ҷавони тоҷик истода, аввал дута истодагӣ буд, як кас омад аз ӯ тараф, ӯ нашнохтанд мара, дар пишти ма истодагиян, як 3 метр гап задестанд. Хайки тоҷики мо баланд гап мезана, ҳама вақт хишрӯ гап мезана да, бисёр бурро гап мезана. Ишиша гуфтестае, онаша фалон мега ку 1000 доллар бига, пула роӣ ки правара биёр, мега, такси кор ки дар иҷа. Ҷавони тоҷик гуфтестай, мега, инаи харид 800 доллар да, ин ози кор кардестай, 2-3 мошин, мега, куже пулша бировардагиай. Та мега, жалеть наки, пула, мега, бте, мега, роӣ ки ай Тоҷикистон правара биги, биёр, иҷа кор ки. Яъне ки фикри ҷавона бибин. Ту гудак сувор мекунӣ дар мошин, правилара намедонӣ, харидагӣ, кампир сувор мекунӣ, одами ҳомиладор сувор мекунӣ, дута авария мекунӣ. Ҳозир дар ҳами таърихи ҳами Аврупо, ҳами Полша бигирем, аз ҳама бисёр омадагӣ тоҷико авария карданд. Ҳафтае нест, ки тоҷик авария накунад дар иҷа, барое ки правилара намедонад. Мо худмон худмона дар Россияам беқадр кардем, дар Аврупоам имрӯз пага, худоро шукр, алҳамдулилло, беқадр мекунем ба ин рафторомон, ин корое ки мо карда истодем дар ҳами ҷа. Вақте ки дар ҳами Аврупо як занаки тоҷик дар ҳами ҷа, бигем, аз як минтақаи дига зиндагӣ мекард, аз як минтақа ба як минтақаи дига меомад, уҷа квартираша супоридагӣ буд, дар як хона омад, як ҷои шаҳре ки омад, иҷа дар ду комната снимать мекард, ҳамроҳш духтараш аст, дар як комнатае ки дар ду комната мардако зиндагӣ мекунанд, украинсҳо, дар як комната ҳамун занак зиндагӣ дорад. Ҳамаи ҳами тоҷики мо дар ҳами ҷа будагӣ, дар ҳами масҷид ҷамъ мешаванд ҳар рӯз. Ман ай пишти ҳамиё намерам, ҳамуса рафтам як бор ҳамунҷа, ман гуфтам: «Бародаро, ҳамин занаки тоҷик аст, шароити ози ҳамун соз нест, биё як партоем ягон квартираи алоҳида», барое ки иҷа пешпардохт мепурсад. Яъне ки хонара мегирӣ, 3 моҳа пули хонара бояд пешпардохт кунӣ, бо моҳонаша битӣ, яъне 4 моҳара, як хел вақт 2 моҳа, як хел вақт як моҳа, смотря кӣ. Мега ки духтари тоҷик дар ки ҷо ховае, қатӣ ки ховае, зани тоҷик дар ки ҷои аҳволаш, ё ки дар хиди ҳамун Россия ҳама қадар мардакҳои дар дохили бозор истодагӣ, савдогаро, авторитет, намедонам, пулдору рекет, дар пешаш духтари тоҷик кӯча руфтестай, зани тоҷик. Ҷо Эмомалӣ омада, пеши раҳи ёра гирифта. Номус ки ҷо дай, биге, эй модари ма аст, набояд ин кора кунам, модар, биё иҷа, апа, биё иҷа, ин кора нака. Дар дохили як вагон, гуфти ҳаму гапо, қатъи дигар миллатҳо ховай, дар дарни як комната дар дигар миллатҳо қатъи ховай, мардакош қатъи. Аки Ҳасанаев, якта савол кам. Биё. Якта гап занам, аки Ҳасанаев. Ягон хостел бикушоем, биё, ҳар як шаҳрда як дома. Аки Ҳасанаев. Духтарои тоҷика меорем, биёянд, дар ҳамиҷа хов кунанд, ҳамун моҳонаша дар ҳамиҷа битан. Чиба ин ҳамиҷа араб, ман қатъиёшон кор мекунам, як фирмада арабо кор мекунанд, 20 нафар ё 10 нафар ё ҳашт нафар араб, якташ дар номаш кредит як хона мегира, сехонагӣ мегира, ҳама дар ҳамуҷа зиндагӣ мекунанд, ҳашт нафар, 10 нафар, ва моҳона пула мепартоянд, пули кредита пардохт мекунанд, как кварплата шиштагӣ барин, як одама дар номаш сехонагӣ. Куҷо дай тоҷики мо чӣ кор кардааст? Ин ҳамиҷа араб хонаи худаш дар зиндагӣ мекунад, ай Арабистон меяд, медона ки хона дорад, дар ҳамиҷа хонаш ҳастай, ҳамаҷа бачаҳо ҳастай, меяд, дохил мешавад, моҳона мисол 50 доллари, 100 доллари ё 150 доллар мета, зиндагиша мекунад. Не ки хонара мехаранд, квартира намешинанд, намехезанд, айси байси кӯч бардоранд, бугарданд. Чӣ ба тоҷики мо то имрӯз дар Россия ягон общежитие аренда гирифта, ремонт карда, садта ҳаштодта хона дорад? Биёям, бигӯянд ки мардако ҳам набоша, занакҳои ҳамин шаҳр будагиё, биёен, апо, дар ҳаминҷа зиндагӣ кунед, мисол фалон пули мо метиҳем. Охи то э бача, мо намешава гуноҳи худмона дар калаи каси дигар бор кунем. Ира шумо туғрӣ бифаҳмед, мо худмон Аки Ҳасанаев. Астанаев. Тоҷику апаи тоҷику хоҳари тоҷик мегӯем. Охи э бача дар пешомон таҷовуз шидестай, тайпо шидестай, дар ҳамаи чи, дар ҳама, дар Россия, дар кӯча модари тоҷик кӯча руфтестай. Мегам, дидам, валлоҳ, гиря кардам, модари тоҷик кӯча руфтестай. Чӣ ба ту гиря мекунӣ, мардак? Модар кӯча бурува. Чӣ ба ту иҷозат додӣ модар кӯча бурува? Шунидам, акаи Астанаев, буд кадӣ? Буд кадӣ гапота? Ина гапа гӯш кун. Аммо очаву хоҳару барои чи ҳамин Россия миён? Ина худа да обратный савола. Барои чи Россияда миён? Барои чи Полша мерам? Барои чи Америка мерам? Барои чи Швеция мерам? Барои чӣ мерам? Барои ки мо мардако беномусем, ватан сохта наметавонем, ки дар ватан беста. Мо ватана дар даст я Эмомалӣ додагем. Имрӯз Эмомалӣ ганда, пас Эмомалӣ ганда боша, чӣ ба мо ватана додем дар дасташ? Бихезен тогда, бигирем ватана, хидмон бикунем. Бихезен тогда, рас Эмомалӣ ганда аст, бихезем, бием, бигирем ватана ай дасташ тогда. 30 сол ши, чӣ багани шиштаем? Астанаев, мара гуфтӣ беса гап мезанем, и гапа наметену. Бифармо, бифармо, Асадулло чизе гуфтанӣ аст. Бифармо, Асадулло. Масъалаи фоҳишора, танфурӯша қонунгузори Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ кард. Ахиран, ахиран, ҳамин тахминан як сол пеш кадом танфурӯше ки қапида мешавад барои танфурӯшӣ ё ки танфурӯшӣ муҳайё кардан, аз падару модарӣ маҳрум мешавад. Анами дар ҳамун қайд раисудагӣ айку нигоҳ мекунӣ, бо ҳамун савдогари сумдора ё коргара коми ҳаста нестайку, сумдорай ё ки коми ҳаста, як беномус мерава, ҳамура сувор мекуна, мебара. Фаҳмидӣ? Агар ҳамура сувор накуна, набара, нараса, накуна, дар ягон ҷо кор мекуна. Фаҳмидӣ? Иҷа мо беномусем, мо ҳармоем. Чи дар корвон будам, як духтари 15 сола буд, майда буд, омад, гуфт, ки ягон сум ёрдам ки. Ӯ оҷе гуфт, ки нами зангира намегириш. Ман гуфтам, ай худо наметарси, гапа бугӯй, ту мусулмон ба ҷои ира ту ҷои кор таъмир кунӣ, ту на худам гапа бугӯй. Е хай тарбиеса, гуфтам, баги як ҷои корш кун, нигаҳ кун, беҳтар ки мардум виноват, мардум гунаҳгора. Ман гап мезанам, мардуми мо фақат ҳоли намхели пулдӯстор шудагиай, пулдӯстор савдогарай, субҳ саҷога мекуна, вақти як билиши фурӯш, як дукон уй мекуна, як хитоизани калонай. Тибқи қонунгузории налог бояд чек будана. Ягонта корвон, Султони Кабир, ами оптовикҳо, ки миллион миллион доранд ку, ягонта о чек намезананд, 90%. Э, бародар, э бобои Акмал. Я сухан бародар мараму. Бугӯ, сабр кина, вая аратри накина. Э, овози авайра бикуш, Астанаев. Э, бача, бобои Акмал. Овозша накаш, овозша накаш. Э, бародар, басишка, мура бугӯ, ман як савол доштам. Астанаев, я сухан баба. Э, Акмал. Бифармо. Охти амура ман ишки, ман як савол доштам, бугӯ, як савола гӯш ки. Гӯш ки, Асадулло, саволот мекунам. Не, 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 ту ҳақ надорӣ гап заданда. Гапи чӣ мезанӣ ту? Гап мезанӣ? Гӯш ку, э бача, гӯш ку мара, гӯш ку, гӯш ку, гӯш ку, э бача, э касофат, э бародаро, хаб куне як дақиқа, бародаро, хаб куне як дақиқа, гӯш ку, э касофат, э каси, гӯш ку. Не, не, не. Гавзан номерота, пат. Бутай номерота. Э, бобои Ахмад. Бутай, буки номеро ара. Э, бародаро, пеш э қати ма гавзан, бародар. ма ҳоз дар Душанбе ба пеш бикун, биё қати ма гавзан ту. Э, Буги бародар. номеро. Э, ту чанд мурғай, ту худ ҳаром ба дунё омадагӣ, пати ҳаром. Паданала, ту худ ҳароми ба дунё омадагӣ, ту худ ай фоҳиша ба дунё омадагӣ, ту пат куҷо мехез ҷанҷол мекунӣ? Э, Паданала, кадом ҳукумат Акмал. дошт? Падар нарахат, ям ҳукумат, кадом ҳукумат гап мезанӣ ту? Э бародари ровии ҳамин барнома, ҳамура манш ки задагӣ нестем ҳукумат, ҳукумата бугӯ, ҳукумат, ҳукумат, мо задагӣ нестем ҳукумата, худтам президент ҳамата задагӣ нестем. Э бародаро, кудом ҳукумат гап мезанӣ, кудом давлат гап мезанӣ? Ту баъд мардум пулдор, мегӯям пулдор кияй охи? Камбағал ҳама дар ғарибияй. Ту баъд ай пулдор гап мезанӣ, як гапо гап мезанӣ. Э бародаро, бародаро, як дақиқа сабр кунед, як дақиқа, як савол ма бутим аму касофата. И савол аслан ба бародари инаи ором дахл дорад, ба бародари унау касифи дар ватанай, дар қабристона, дар ӯ дахл дорад ва дар бародар худат аст ки ровии барнома. Гӯш кун, гӯш кун, оромш камура. Оромш каму касофата. Э бача, э бачо, э гӯш, Астанаев, ту савола гӯш кун, ай савол нагирез, ай савол нагирез, ай савол нагирез. Гӯш кун, бародар Акмал, шумо дар инҷа гӯш кунед, шумо дар инҷа Асадулло, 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 Асадулло. Се бор астағфирулло. Бачаҳо, бачаҳо, як дақиқа хаб кунед, як дақиқа сабр кунед. Ҳамунда ҳайку, ҳамунда ҳамура мара ман ҳамаи саволое ки дод туда нашуд, унамун вазира ки задан ман мегум. Сафаров Фахриддин, ҷияни президент, гӯш кун. Эй, ман худам 11 сол кор кардагим. Ман ҳамаро медонам. Ягон ҷой ба ҷоиш нест. Гӯш кун, Сафаров Фахриддин, ҷияни президент, начальник милисаи шаҳри Нав, тамоми вақт, ай вақти Шоҳмансур кор карданаш яроқ ки мегардад. Фаҳмидӣ? Рафт вазира зад. Фаҳмидӣ? Ина ҷавоб туда, якум савол туда. Дуюм савол, одама аймунҷа, унамун гулбиндида, зинда паррондем, паррондем, беяроқ одама паррондем, питка кардем, киштем. Дуюм савол. Ҷавоб. Сеюм, касе бошӣ набошӣ ку ман тура меёвам. Любой хе меёвам. Всё. Неки гӯш кун. Ина ин оромӣ, айку оромӣ. Мардуми Суғд бошӣ гӯш кун. Мардуми Суғд. Ман мардума ҷудо намекунам. Ягона раҳе ки пулакӣ ҳай, аймин Душанбе то Ҳисора раҳ асфалт хитоё сохтагӣ тарозу надорад, бепул. Ай Душанбе то Помира рав, то Ғарма рав, ӯ тараф то Хатлона рав, бепул. Чӣ ба Суғд пулакӣ? Ту як ғуломӣ. Ғулом, тамом. Ман ғулом таваллуд нашидиам. Всё. Барои ҳама қайку, и хеле ҷода, и хеле одамое ки фикра ҳайку, фикри мардума. Дига самт мебарад. Астанаев брат, фаҳмидӣ? Фаҳмо, одамо наблюдат доранд просто. Майли? Наблюдат доранд дигаро, фаҳмидӣ? Ӯ тоҷикам намониши ҳаромора, ҳаромора намон ки мардумамон дилу ниятша бугуд, мардумамон фикраша бугуд. Пеш. Аҳсан, аҳсан. Ҳамҷа як саволи хуб додам бародар неки. Чӣ ба тамоми раҳ бепула байни Суғд пулаки ай тараф? Барои ки ман бугум, Астанаев, ман бугум ҷавоби ҳамира. Гӯш кун. Имомалӣ Раҳмон течени 30 соли ҳукмронишда ягона ҷое ки ранени гирифтагӣ пошда. Фаҳмидӣ? Хуни пош буромада ки аму худо нестай, одамай. Мардуми Суғд карагӣ. Фаҳмидӣ? Гарени метарсад. Ман инамиқа гапа мегум. Фаҳмидӣ? Ман далшеша намегум. Всё, инамиқа гап мардум бояд фаҳмад ки айку ягон тат ягон вақт натарс. Расулако, ӯ на киштанда ҳақ дорад, ягон чида ҳақ надорад. Инамин тоқа тоқа аҳамият битен ку любой ҷода тоқа меқапанд, мекушапад. Ӯ мекиштагиҳошам дирни анамун 10 нафаре ки ҳамира кишт, дирни ӯда наёмниковай, ӯ тоҷик нестанд. Ҳамада мегум. 4 та 5 та айку ӯ алфа ё амният ё собур куш мешавад, наёмник медурояд, мекушад. Ӯ тоҷик тоҷика кишта наметонад. Ман кор кардагиам, ман медонам. Фаҳмидем? Барои анамиқа ҳамат ҳушёр бош, ҳамат айку инамин гарени бош ки тайёр шудан бигирем. Фаҳмидӣ? Хоҳад нахоҳад мешавад. Фаҳмидем? Ҳама тайёр, Ҳама самқати уда ягон кас ёрдам намекунад. Хитой ина имрӯз будроен новостиҳои хитоӣ, агар забони хитоия тоҷик бидонад, агар бинен, Хитой уже армияша ай самти худаш тайёр кард, омада наздик шидаистай. Ай сини қирғиз тайёр шудаги, қирғиз, ай сини Ӯзбекистон тайёр, чортарафа блокада да Сиврод, фаҳмидӣ? Як сол шудай ку ӯ ридагиай, ӯ ридагиай, ӯ медонад, ки пишти ки задестай. Просто мардум ҳамад якҷо шав, ҳамад аҳл шаву, хеле бас кинен, хеле ӯра защита кардана бас кинен. Иҷада набуро, касе ҳасти нести, ороми ман тура меёванд одамои ман, уна ӯ Асадуллорам одамои ман меёвад. Майли, таваккалтон ба Худо. Патриот, патриот, 100% туғри гуфтӣ. Патриот, 100% туғри гуфтӣ. Насиҳатат мекуна, насиҳат. Асадулло. Э, просто ку, бародар. Асадулло. Бародар. Ҳазрати Али хелера мирғ намегира ки. Асадулло, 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 ин навора тамошо кунӣ, баъдан иҷа дигар бародар ба ду бародар аз дар амниятай, аз амният баромадагӣ, удостоверениёша қатъи ҳамун дипломи Эмомалӣ додагӣ ҳамта дарронда ку воронка када ба Эмомалиро посылкаш кадаги, ки оли ҳам воронкада дар корот мешава гуфта рӯй кадаги. Салому алайкум. Қонуншиканӣ намекунам, таъқиб намекунам. Не, ма воронка када Эмомалӣ да ҳамун. Асадулло, Асадулло. Таъқиб накунам, ҳукумата пас бизанад. Ту медонӣ, сабабгори ҳамин коме ки қонуншиканӣ мекунад, коми тюрьма меро, ҳамаш худати. Бале, статья чанда, Асадулло, статьяш чанда? Тамом, як дақиқа, Асадулло. Ҳамҷа бародар савол додеста аз дохили ватан, дута савол додеста, гӯш ки савола бифармоед. Салому алайкум, бародаро. Ваалайкум салом. Ма ба Асадулло савол дорам. Бифармо, бифармо, гӯш кайста. Асадулло, ҳамиҷа ҳозир як чира қайд кард: незаконное хранение оружия. Ма ай дохилам. Статьяи чанд гуфт? 172. Чӣ хели статьяи? Чанд? Статьяи чанд гуфти? 172 гуфти, чӣ хели статьяи? 47, не, 47, иҷозат сило мондан бепарона. Ай гиҷои статьёро, ай гиҷои статьёро, ай гиҷои статьёро ту бировардестай? Кодекси ҷиноятия. Барои незаконное хранение оружия чанда статьяш? Гуфтунда, э даҳмарда, э даҳмарда, ӯ программае ки ту дар компютерот ҳамаша сохранить кардестай ку, хеле ай пеши худат мардума мутид накун, фаҳмиди? Статьяи дурӯға да мардум гап назан ай пеши худат. Фаҳмиди, Асадулло? Чанд кодекс чанда? Хай, гап за ку, аз зани Луқмон шунидан шунат, гап за, гап за. 135 қисм, 135 қисми ду, 135 қисми ду и незаконное хранение оружия. Барои вай дурӯғ нагӯ, мардума тафриқа наандоза иҷа. 135. Қисми ду, 135 қисми ду. Ҳозир бест, ҳозир мебинем. 135 қисми дура, 147 чия бад? Астонаев, я секунд можно? Я секунд. Ози, бародарҷон, бародарҷон, як минути, як минути дига тоқат кун, як минути дига тоқат кун. Асадулло, номерои телефонта гап зан, барои ки ман пеши ту омаданим, барои ҳамин ки мардумам тафриқа медозӣ. Ту дар дохили, ман дар дохили, ман дар Вай, қасам, ман пеш омаданим, бугу номерота. Ман номерои ту мада дар кора. Ту чӣ кораӣ? Ман сохти ту шаҳрванди Тоҷикистон. Барои вай мардума тафриқа дохтаистай, номерота гап зан. Не, шаҳрванди оддӣ нести. Ту чӣ кораи? Вазифата гап зан. Ту чӣ ба пеши ман меоӣ? Охи, ман тура бо гуфтесам, ман шаҳрванди Тоҷикистон. Шаҳрванд Тоҷикистон ном фамилият. Баки пешит омадам, мебинӣ номи фамилияи ма кия. Ма пешит ки омадам, мара ба медонӣ ма кием. Пешит ки омадам, мара медонӣ ба ма кием. Ном фамилияш Ҷуръатов Ғайратулло Шаталиевич, ама шатакашет мекуна ки ҳам статьяи я сад чилафт гуфтиам гапо ремонт мекуна. Не, бародаро, бародаро, ҳеҷ каса ҳеҷ каса ҳеҷ каса ягон каса шатакаш карданӣ нестам, барое ки тафриқа медозам, ман ба ҳамон мақсад пешаш меом ки қатиш суҳбат кунам ва медонам ки Мӯминободай. Суҳбат намешавад. Ман мехоҳам тура ай наздикӣ бинам. Ту дар Душанбе нестӣ, ту дар Душанбе нестӣ, ту дар Душанбе нестӣ. Аниқ. Аниқ. Ман 100% мегум та ки ту дар рӯи Душанбе нестӣ. Ина ҳаст сурати ҳамин худш аста, ина бача ҳаст Садулло, ина бачаи хуба. 985 гирифта 985 99 84 03. Ина 985. Я бор дига такрор кун, 985 99 84 03. 99 84 03. Ташаккури зиёд. Вавилон ай сим карта Асадло. 85 мешава, Вавилон мешава. Ҳамра сӯзира ба Вавилон гаштести. Бача. Ки ма чӣ тарс метам, ма пешит, ман мехили, ман ухили. Э, биёхи ки чӣ мекунӣ, ман ошкор, ман сайт, ман Абдуллои Али, ман ягон чӣ набурмадам, ман киҷо мара тарс мет, яко вақт ки ман тарс мете ки ман гудак бошам ки буҷи мия мехӯрад. Ман киҷо мет. Асадулло, ҳамин ту ҳозир дар дури Душанбеӣ? Бихе мардак бошӣ, ту дона Аллоҳ ба пеш сирк биё, рӯ пари сирк биё, ман инҷа жда дорум. Бихе мардак бошӣ, ҳозир бихе биё. Ман такси плита метам, бихе биё. Бихе биё, ман ба номи Худо такси плита метам, бихе биё. Ман қати ту как мардак гап мезанам, бихе биё. Не, охи, иҷа ман қати ту лицо на лицо гап мезанам, бихе биё то ба пеш сирка. Бародаро, бибинед, ҳамин бача номерша дод, и бародар номерша доду, бародар номерша дод. Бигем бия ҳаминҷа стрелка назанем. Иам як тоҷика, иам фикр ақидаи худша дора ва шумо яъне аз бародар ҳақиқат ба дунё меояд. Барои ҳамин бародар Астанаев, бародар Астанаев, бародар Астанаев, ман асли қазия ҳамин барномаи шуморо нафаҳмидам. Ҳамин барномаи шумо чи ҳамин чизаш? Асли қазия ҳамин проблемаҳои Тоҷикистона, бигем ки аз ин аз рӯзн тарафаш ҳамин мушкилиҳои шида истодааст, ҳаминора ҳалли масъалаша ёфтан, фикри мардума фаҳмидан, яъне ки аз як кала ду кала хуб аст, мега, ай дута сета, ай сета чор. Мо ҳамаро медурорем ҳамватанора. Ина мисол Гулбидин Зиёбеков Гулбидина дар Бадахшон киштан, сабабша мегӯянд ки яке даст бардоштан. Амма қазияи шуморо, бародар, медонӣ чӣ фаҳмидам? Ҳамин бигем ки як типа мақсади шуморо ба ҳамин чӣ фаҳмидам ки як бигем ки иҷода шумо як ба монанди як бозие буромаде. Ман нафаҳмидам, иҷа шумо як типа ягон бозӣ кард, ягон иҷа қазия ҳал нашидест ай асла. Ҳамин ду шестёр карда ҳаминҷа шумо чӣ раҳ метиҳе ки фикри мардума медизона? Ҳам бародаре ки нав пешина гуфт ку бисёр фикри зур қайд кард аввалаш ки ду мисол ду се касе ки ҳаст дар ҳаминҷа фикри мардума дарҳол пайдо мешаванд ё ба монанди шайтон фикри мардума медизонанд. Ҳамёро шумо бояд зиракиро айдаст натиҳе, зиракиро бояд шумо айдаст натиҳе, бояд ёро айбайн баре. Пас ба хотире ки шумо ая калара ду кала ки кор дар иҷа ҳал шава, нақшаҳо бояд бунёд шава, шумо бояд аз он тарафам одам дар кор аст ки фикр назар ё ки оправдание бояд бошад. Бисёр хубай, бисёр хубай, лекин намешава гуфт ки бародар ӯ хелиёра ба як саат биқапӣ. Хубай, ҳо, фикрит хубай. Шаванда, бибин, бародар, як судшаванда аст ва сафедкунанда ва сиёҳкунанда ҳаст ва суд аст. Яъне ки аз ӯ тараф одам боша, ки фикри назари ҳукумат ҳам баён кунад. Яъне ки дӯстам бояд баён кунад. И якта аст, мо ягала, и якта. Агар ки аз тарафи ҳукумат ҳам инҷа меомаданд, ки 30-таву 40-таву 50-та мисли мо барин дохил мешиданд, ман якта медровардам, ами мефаҳмидем мазаша, гӯиш медодем, фикрша мефаҳмидем. Дӯстам, иҷа гап да ӯ мерава, ки и хеле бародаро худат, ман ҳайрон мешавам, да ба худо, худат ки хеле кини, оқибате чӣ меш, ман ҳайрон. Ту бояд зиракиро ай даст натӣ и хелиёра, ҳамин мақсад, чун ё пӯсти семечкан, ҳичи мефаҳми, ё ақида надоран аслан, як мо намемонем ёра, мо намемонем усул билғжаб рава. Мо ҳам сари масъала қапидестем, просто бачаҳо ки мисол дигар тарафҳо ҳам савол додан, дигар тараф кам тараф. Мисол гирем, бибин, Гулбиддин Зиёбеков муовини прокурорро задааст. Хоб, майли, тасдиқ, задааст, ҳеҷ гап надорад. Ҷиноят чидаст? Ҳамин ҷиноята Ҷияни Раҳмонов кард, вазири тандурустиро зад. Чаро Гулбиддин кушта шид? Ҳадди ақал Ҷияни Раҳмонов зиндон нашид ё боздошт нашид, ё барои делаи ҷиноӣ кушода нашид. Чӣ ба? Ҳардаш, чӣ Гулбиддин, чӣ Ҷияни Раҳмонов як ҷиноят карданд. Яъне ҳардшонам мансабдор ва мақомдора ва бигем ки корманди ҳукумата заданд. Мо ҳамин ҳалли масъалаша кофта истодем, бародар. Не, и ҳалли масъалаи ино ҳамаш и қазияҳое ки ё ҳамаш якчанд, ки дигар ҳукумат дигар дар дасти ҳамонҳост ва ё дигар чи суду, чи прокурору. Бародар, бибин, и омадааст, мега ки дар Тоҷикистон қонун аст, Гулбиддин бо мутобиқи қонун кушта шид, мега. Ман мегӯям ки ҳамун қонун ки майли бидаст, тасдиқ мекунем ки майли, ту гуфти ҳамин қонун ҳаст, ҷинояткор корманди ҳукумата задаги инсон бояд кушта шавад. Хоб, майли, қабул. Чаро Эмомалӣ кушта намешавад ҷиянаш? Яъне ки мо инаи масъаларо сари овардем, и аз тарафи ҳукумат, намояндаи ҳукумат, сухангӯи вазорати ҳукумат ва Эмомалӣ ва тамоми ҳайати, тамоми қудратҳои ҳукуматӣ, бигӯем сохторҳои ҳукуматӣ намояндааш аст омадагӣ. Баҳс мекунем қатиш. Мисол шумо ака аслан гапи туғури ё ва ё баро ки ақидашон ҳаму қай чени мағзи семечка ва ё ҳаму ҳами хелиёра зуршон мераса, дар хеле барномаҳо мегем талкат мекунанд, мисол байни мардум да медорам пешакӣ. Не ки мо зиракиро бояд ай даст натием. Хато гуфтесам ки хай ҷиноят кард гуфтам. Ту гуфти хай зад, ман хеле қонун қатӣ. Ин мега ки охе шумо намегуфтен то ҳами қашав рӯза, то ҳами вақта ман нашиндафтам ки ҳаму духтар паспортша алишкин буд. Паспортша ном фамилияша депортат даштагӣ буд. Шумо ин воқеаро намегуфтед, шумо мегуфтед ки духтара таҷовуз кардяй. Дар ҳоле ки дар ӯ таҷовуз қапидагӣ нестам. Охи бибин, хоҳари, бибин, хоҳари Эмомалӣ, ай бача. Алло, алло. Ки Астанаев. Ки Астанаев. Бифармоед, гап занед шумо қатъ. Чун ман хомӯш. Қатъи Асадулло шумо метавонед ки гап занед. Астанаев. Астанаев, гап занем. Я 4 соат шуд ҳами кино тамошо кара шиштем ба худо. Бифармо, бародар, бепул кино ай вақт шуда, мо дар кино пул медодем, медромадем дар кинотеатр. Хай, ни мясо, ни рыба держат. Программа ту контролировать натунистеси карда. Ту ҳами одаморо ё намедонам чӣ хаёл кардагӣ. Ина бифармо, бародар, бифармо. Салом алейкум аввалиш. Ҳамдардӣ худро хай ба бародарои Бадахшон мо ҳамдардӣ мекунем, мо ҳам бародарам ва ё ҳам модар. Аҳамияти ҳамин программа тамошо тай мардума ҷанг андохт. Бародари азизам, аз ҳами дунё то қиёмат манзара аз ҳамат ки аз хитам ки хитам гӯш накарда будаем. Бифармо, бародар, худо. Не, то ҳози ин ҳами вай намедонам ки тамом ман манзара гуфтам. Просто ака темо ҳам гап занем, 4 соат тамошо дорем та. Ту ҳами ватсапи авае ки дони, ту қатъи авай худат суҳбат метавонӣ кунӣ отдельно. Ту чӣ бад мемонӣ иҷо, ҳами бардак кардӣ, партуфтӣ, просто тамом. Бардак кардӣ, партуфтӣ. Ман ҳами тобистон барои ҳамун вазир ту мана шинохтӣ, ман ба ҷаноб ҳастам будум, ту гирифтӣ мана нависӣ ки ман ба халқ ҳастам, ман розӣ, ман ба халқам, правильно. Ман ҳамун инсонум, тобистон қатъи ту гап задагим. Ту ҳамун вазира ҳами тобистон мисол мебарӣ. Ман ҳамунҷо туро чӣ ҷавоб дода будум? Правильно кардам. Ҳамин одаме ки барзед ки халқ гӯш накард, все равно сари ҳар я зурда я зур пайдо меша, бародар. Ва я нақс кардам. Бо ман ҷавоб мегум та. Ва я бисёр кори нақс кардам. Вай правильно кардам. Гӯш ку бара. Ҳоз як камбағал биё, ҳавай признавать намекуна. Сари ҳар я зурда бародар я зура меган против крутей кручони. А значит, иҷа правильно кард ки прокурора мо вай бародар гузашт. Гапа ман ӯ бесавод нестам ки вай бори ман гапа вай бародари гузашт, раҳмат кунаша. Дар ҷавоб надодан кадоми вай да чӣ коре кард, фардо рӯзи қиёмат ҷавоб меган дар хуни бародар. Ман ягон чӣ намегӯм. Ман як дақиқа, ҷияни Эмомалӣ Раҳмон правильно кард ки вазира зад, барзед карда, муовини прокурорам барзед кардагӣ буд, Зиёбеков правильно кард ура зад. Яъне иҷа ответ получили. Ҳамин касе гуноҳ ответша получать мекунад, бародар. Любой рано поздно. Рано поздно. Аҳа. Пас чаро Гулбидина куштан барои саволои бисёри туро ман ҷамъ кардам, Акмал, Акмал ҷон, саволои бисёри туро ман братчика ҷамъ кардам, ту гӯш кун. Ту ҳозир тол додӣ, ҳаминҷа омадӣ ки бояд мо якдигарро дастгирӣ кунем, ихе кунем, ихе кунем. А причём здесь крайне мекунем ки ҳукумата ё як голавара мо метавонем ки бо ҳам шавем, якдигарро поддержка карда, поддержка карда, дальше дальше бароем равем. Араба мисол оварӣ. Гаранти қонун ки аст? Гаранти қонун ҳукумат аст? Як одам ҳама корро успеть мекунад. Ҳамин бибин, гаранти қонун ҳукумат ҳаст ё нест? Безопасности Тоҷикистон. Бибин, ин ҳамин хатотарин, иштиботарин фикри аст ки ҳукумат як одам аст, Эмомалӣ аст ҳукумат. Ҳукумат сохторҳо дорад, ин қадар вазорат бигем ки аз ҳамун амният сар карда вазоратҳое ки ҳаст, ин ҳамаш ҳукумат аст. Ҳамаи ҳамин вазорат ҷамъ ҷамъ мешавад як ҳукумат. Гаранти қонун ҳукумат ҳаст? Ҳукумат ки худуш? Ҳукумат, ҳамун ҳукумат худуш ки халқа. Халқа. Гаранти қонун ҳаст? Рози бе стоп, 10 минут стоп, ман вай нестам ки қати вай ватсап кати чах-чах карашини. Гӯш ку, як точка монам иҷа. Ҳозир инам як коргари амниятӣ меги бивши амниятӣ даромадам иҷа, я удостоверенша даронда буд ку. Это я тоже не верю, уже худ ма боварӣ надорам, гуфти гапҳои ки аст неста барои худша. Худаш открыто гуфтааст ки со всеми сторони Тоҷикистон чор точкара гирифтагианд. Ҳукумат қати чор точки врагш разбираться куна ё хеза мутилаи ману тура гӯш куна. Ҳамин саволи мада ҷавоб де. Халқа ҷанг андохтан ҳамиҷа обязательно шарта. Халқ ин ҳамиҷа ҳозир обязательно шарта. И ту гӯш ка, Акмал, як стопи дига, брата. И ҳозир як кас тура савол дод ки мақсади шумо чие? Мақсади шумо, шумо провокаторе, провокатсия кардесе. И соли 90 мада напоминать мекунад. Ҳамун ҷо дам пайдо шуд чор провокатор, весь Тоҷикистон гуфта провокатсия кард. Миллатчигӣ пайдо шуд, маҳалчигӣ пайдо шуд. Бес, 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 э, бародар. Бес, бес. Бача, қатъи ҳамин 90 то дил мола гирифта. Гӯш кун, гӯш кун. Ин ман ва ҷаноби олӣ мега чӣ мега? Бес, гӯш кун, гӯш ке, ки бобои ҷаноби олӣ. Ту да як савол. Чота ту лӯчидети, бародар. Ту ай кадом тарафӣ? Ман ай тарафи шумо, ай тарафи халқ. Халқ. Ман намехоҳам ки дар Тоҷикистони мо провокатсия шавад, ҷанг ҷанҷол шавад. Хоб, гӯш кун. Халқ медонӣ чӣ шиор дора? Халқе ки янами ҷон дар нуки бинӣ омадагӣ як шиор дора. Лаънат ба мунофиқин мега, аз ҷумла Раҳмонов. Ту ҳамира қабул дорӣ ё не? Дуюм савол. Давай, давай, шустро буг ҳамира ку. Причём Раҳмонов? Не, не, не. Ана ҳамуай ҷа сарчашмаи мо. Ана ҳамуай. Ту гу, ку бугу. Ҳамин як худаш тоха ҳавай метавонад ягон корро буд кара. Агар ҳама каса шавем, якдигармонро санг занем, ягон кори мо буд мешавад? Ҳамин саволи мада ту ҷавоб Не, бародаро, бародаро. Савола ту ҷавоб те олӣ. Бародаро, якта савол тома, якта савол тиам, бародар. Ки мунофиқӣ нашинохта намешавад, бародар. Ман ҳоли тура ҳақ надорам бародар бугум, ман ҳақ надорам тура бародар бугум, барои ки то ман тура нашиносам. Бародаро, якта савол мумкин а, якта савол ба. Не, не, ака. Илтимос, дахолат накунӣ олӣ. Ту ҷавоб те олӣ, бародар. Ҷавоб те. Чӣ ҷавоб? Ту қабул дорӣ ки ана ҳамун инсон мунофиқи каласания? Ягон чӣ неста. Инами ҳама. Аҳсан, мо тура шинохтем ки якмин шида мунофиқ дар ин барнома ту ёзӣ. Барои чӣ манум? Ту ҷавоб гуфта метавонӣ? 100% ту кайф кардисӣ. Ту бояд мунофиқи Аллоҳ мунофиқ бишиносӣ. Ту чо кардисӣ ту? Фарзанд, зан, аҳли аёлои моро айрӯи ҳамун бадбахт дар иҷа ғарибу париб шид ё ки ҳамаро мисол беваву кач кард, кӣ кард? Ҳазрати Умар шаву шав мегашт дар қишлоқҳо. Фаромӯш кардӣ таърихи ҳазратора? Бояд так зевонтон дроз гав мезанед ки як кас ба ҳама намерасад. Ҳозир асри 21 ай. Ту таърихи ҳозираро фикр кун. Ҳозира фикр кунем ки мо бояд таърихи ҳозир, таърихи ҳозир ишо лучи шидаги ай ӯ даврада, ӯ давра бо бисёр сложный буд. Ҳозир дар ҷош дар кор шава, ҳамаро руководит мекунад. Агар бига ки бихоҳад ки лучи шава, лучи шава, арҷош руководиться мекунад ҳамаро. Ту чо мекунӣ бародар, пах-пах мекунӣ? Э? Ва ба яким савол ба бародари Астанаев хати ҳоли микрофонша гирон кунад, и хеле ба и хеле одаморо аввалш ки бародаро ма ба шумо ҳама ина иҷа ҳамаи бародарое ки ҳаста, мо ҳоли бародар гуфтеса, ман ҳоли ҳам шумо ҳам намешиносам. Анам хеле одам эркина ма савол дод, хеле бародар наге бародаро. Мунофиқа, куфора, ду гурӯҳа бародар гуфтан да ҳақ надора мусалмон. Мешинос, мефаҳмед шумо? Бародар наге хеле одамора. Хеле одамора ба чеҳра даъват кунед, ба чеҳра даъват кунед ки чеҳра ё мода дар кора пага. Ё бояд лағати мушт шатақати бояд пага дар кор мешаванд ё. Ёра чеҳра қад даъват кунед. Савол аҷали ман дар даст ту. Причём иҷа аҷали ту? Ту просто дастгирӣ кардеси як мунофиқина. Ту чӣ ҳақ дорӣ мунофиқина даста дастгирӣ мекунӣ ки иҷа бародарои мо дар азоб айдасти ана ҳамоанд? Ту чӣ ҳақ дорӣ ба ӯро дастгирӣ мекунӣ ту? Ту ба ҷои халқа тарафдорӣ кунӣ, дастгирӣ кунӣ ки халқа ки иқа беваву чеваву иқа бародаро ҳама дар ғариб, ту бо мехезӣ ҳаморо дастгирӣ мекунӣ? Ту ай Аллоҳ наметарсӣ? Ту наметарсӣ ай Аллоҳ ки яке рост кунаву бига ки ту дастгирӣ мекардӣ мунофиқина ки иҷа яқинан маълум шуда ки вай мунофиқа. Ки гавзане ё исломӣ гавзане я дамис мезанӣ. Э ман я реперистам, ту чо кардӣ? Ту ман на мулоим, на ягон шай. Ман я сағираи реперистам. Ман фақат ҳамира гуфтанем ки чеҳраи ту ошкор шид. Ман гарда сағираи зирак, ман чеҳрата ошкор кардам ки ҳамиҷа шинохтанд ки ту бо мегуфта ки мунофиқа бояд мунофиқ шиносӣ. Яқинан ҳамаи халқ медонад ки вай мунофиқа. Чӣ мефаҳмӣ ту? Мунофиқа ту медонӣ чӣ? Мунофиқа кофир. Ту медонӣ мунофиқ чӣ? Мунофиқ бародар, мунофиқ хужи кофир. Чӣ мефаҳмӣ? Ай? Ту чӣ ҳақ дорӣ мегардӣ мегӣ ки хӯрдани рӯза иҷозат? Мардум ту чӣ ҳақ дорӣ? Сатр сиёҳпӯшӣ ёра ту чӣ ҳақ дорӣ мегардӣ мусалмона? Ту мегӣ ки сатр напӯш. Ту чӣ ҳақ дорӣ мусалмона меқаби риша метор? Чӣ ҳақ дорӣ масҷидҳои мусалмона мебандӣ? Ту чӣ ҳақ дорӣ? Бар зидди ман тура нагуфтестам. Ман ҳамо лашкарта гуфтестам. Ман мақсади ман лашкарта гуфтестам. А тура ман шинохтам. Ман ҳамо отата гуфтестам. Ман гуфтестам передиява ки дат кареси ту даиҷа. Ту мефаҳмӣ амина? Бародаро, чӣ чо кард? Саволи бародар Астанаев, бародар Астанаев. Дигар бародароро савол бите, ида савол битиянд. Бо мнени дигароша бифаҳмем ки ира чӣ шинохтанд. Ман дигаро фаҳмидани ки ҳамира чӣ шинохтанд. Я савол тиям мумкин амин. Акада ман ба ҷаноби олӣ чӣ гуфтагӣ ҳамун я савол тиям. Ба ҳукми Аллоҳ ки против бро чӣ мегӯям тари одама? Ягон кас ман против Аллоҳ биромадам. Ту ин корда ҷавоб гуфта метавонӣ? Не, не, ман тура гуфтагӣ нестам. Ман гуфтаистам ки ба ҳукми Аллоҳ ки против бурод ҳамура чӣ мегӯям? Ки биромада против Аллоҳ? Ҳамин сатр қонун да ҳаста, ҳамун қонуни ислом да ҳаста сатр. Риш риш сатр ҳаста. Ӯ Тоҷикистонда мега сатр накун. Ин против қонуни ислом неста. Риш тамон ту масҷид ра гуфта, дискотека нара. Уҷа ра, ҳамун Душанбера рав би, ришторам ҳамун дискотека пурра. Гаштесия. Ту я Душанбера дар назар надор, я Душанбера дар назар надор. Вес Тоҷикистон ба ҷои масҷид дискотека ӯй кардагиам, барои ҳамиқа дигар риша мемонанд, дискотека меравам. Ба ҷои масҷид дискотека ӯй шидагия. Ина ҷавобо да бигӣ. Эй илой, эй илой рам ки салто бипаран, риш бимонанд охи. Гӯш ки, як гап, ҳами мунофиқ ҳам мегам надор ёри мувофиқ, мунофиқ ҳам мунофиқ дон мунофиқ. Фаҳмидӣ? Ҳами шоиро, бузурго ҳамира беҳуда гуфтагӣ нестанд, э бародар. Ӯ зиндагӣ мекунад, ӯ демократияи риш мемона, илойра мӯи сарша ай духтарода дроз мекуна, демократия гуфтагиянд. Риш мемона, мерава дискотека мерава, салто мепарад дар туё, уш кори ӯай. Ту ҳақ надорӣ як одама бирай решат кунӣ, ӯра бирай айтани ӯ бирай, ту хеле наку, хеле наира бипӯш, наура бипӯш. Ту зиндагӣ одама хуб ки, ту сатҳи хондани ӯра хуб ки, зиндагӣ фарзандои ӯ дар условияи хуб зиндагӣ кунанд, фарзанди ӯра ҳар моҳи наи чӣ бите, гудакпулӣ бите, зани ӯра гудакпулӣ бите, ӯ мардака кисапулӣ бите, ӯ мардака дар ҷои коре ки дар ҷои коре ки 10 соат, 12 соат ӯ мардак бидроя кор куна, вақт наёва бигуза, тура дар уҷа ҷош ки кор куна, вақт наёва сарша бихӯра, ку бирава ҳаму паат дискотека бирава бибинумш баъд. Мия хонашда ҷарастиш биромагия, хонаш намебироя. Меояд гудакоша мебина, хирсандиша намедона чӣ кор кунад, дар ҳамун Тоҷикистон корш бите, меоя ҳамун дар ҳамун ҷои кор 12 соат ай тай пош алов бигӣ, тамошо ки ку ма бибинамш ҳамун дискотека мерава. Як чизои ҳами биен ҳами долбоёбский. Бародаро, бародаро, ҳамат ана ҳами бародаре ки ман ба ҷоноб мега, ба қавр мега, ҳамира чӣ хел шинохте шумо? Шумо зирак доно. Ия мунофиқ будай. Иан мунофиқи первый сорт, высший сорт, это высшее образование мунофиқ. Аму шоир мега ку мега мунофиқ ҳама дор ёри мувофиқ. Фаҳмиди, яки баробари худат мега надорӣ. Ту чӣ хеле ҳасти? Мунофиқ ҳам мунофиқ бидон ки мунофиқай. И аму и остаткаи Эмомалӣ ай. Э бародаро, барои чӣ акли танқид кара мегирӣ ту? Э мо тура танқид накестем, мо хаб ку. Не, ин бачаро барои чӣ танқид кардӣ? Ин ҳами там ором ям мунофиқи, мунофиқи, мунофиқи. Ана ҳами бародаре ки ором ай, ҳамиш як и первый сорт чай бародара хушрӯ бишносӣ. Барои чӣ бугӯ? Барои ки ҳами дар ҳар ҷое ки Эмомалӣ ки гуфти ҷони вай тангӣ мекунад, дидӣ? Шумо зирак ше, бародаро, зирак ше. Дидӣ чӣ хел ҷони вай? Ватани моро буфурӯшанд. Э бародаро, оли як дақиқа гӯш кунед, ё дахолат кардестанд ки ватани моро буфурӯшанд, ё хиёнаткороанд, ё ватани моро ку хоҳарои мо, апои моро тай пои хитоё бурдестанд. Ина нами ду нами нами ба нами ба гапи нами ду нами одаме ки дар нами дурне намиё кардестанд. Ина нами хеле одамоанд. Бародар, якта гап бародар. Ҳамун зиндагӣ хуб Э бародар, я минут гӯш кунен, я минут. Я минут бе Умар, ту аввал рӯ тавӣ ки баъд гап зад. Э, я минут, э, ти я шайтони Астанаев. Ма якумш зани Эмомалиро бигӯм, ти я шайтони, ти я мурғӣ. Ту ҷанг мондести амара, э паданалате. Ту механдӣ. Ти инами қадар инами қадар мумини мусулмона ҷанг мондести, э ти я ҳаромӣ. Ма якумш ку дар куни бева Эмомалӣ гойдагим, тия мурғӣ. Ти инами қадар нав бародар тура, э тия мунофиқӣ. Ту паданалат механдӣ, дар данат нав бигӯянд. Э чида ки Ҳусен Ашуров ҳамин корра намекунад, Муҳаммад Иқбол намекунад, ту хандидасти ба ҳоли мардум. Ту я мурғӣ, ту я шайтонӣ. Э бародар, таъқир мекунӣ, э бародар. Э бародар, ман ҳамин мегӯм кие гӯш кунӣ. Вало било мегӯм ку ин ҳамин мурғ, ин ҳамин ҷош мешава, бо мефурӯшад уна. Ин мурғ ҳамин экранша мекиша, Қати на мирғо гап мезана, қати чопулусо гап мезана. Ия мирғай. Одам вақте ки ту қати чопулус гап задӣ, чопулуса ту фақат ина бевара медрорӣ, намуя милисара ту ма наброр мардак бошӣ. Ту наброр мара охе ма гап ма бугум. Ту фақат инамуя ту фақат инамуя чопулус ҳаме дрори да наму дурун куе. Ту ай беғарз инаму чопулус қати ягон кас тия пидри пидр. Умар бародар ором ша. Э Умар. Ман инамира нами қаме гум ки я мирғаи. Э Умар ором ша охи. А бача хита ба даст буги ором ша. Иҷа шӯро нарани сурави гӯш кестан тура охи. И мардак дили худаш намеброя иҷа да гап занам. Сала нестем охи. Я бо гӯш кунем ман минени дил ма бугум ба ман хаб мекунам шумо бигед. Дариши муборак ҷонам охи. Майли чизе бошад, не ки ту дашном накӣ охи, зани як каса Майли и бизай. Ман ай бачаи кулобум нами бизай. Нами вало биллоҳ мегум нами бизай. Инами Астанаи бизай, биз. Ту мненията гап зан. Ма бугум. Бе ма минени ма бугум. Бе ма минени ма бугум бе. Гӯш кун, ма ай аввали передача тамошо дорум. Наму як занак кадр овардай. Наму занак гап задестай, нами мухолифонам хеле очирад истодагиянд. Нами одами механда. Кадом мухолиф механда қати чопулус гап задестай, нами гранги шайтони калдават мекунад ку. Наму мухолифа дарунша ту мардак бошӣ, мухолифа мегӯй рӯ тауи ку, ту фақат инаму се каса медрорӣ. Нами қадар бародарое ки мухолифан ку, ту мара мегӯй рӯта, ман қати ту ба ватсап гап мезанам, ман рӯ манам да ту нишон метам ки ман ами аз тағираи раватия гаем, ман ами твор. Эмр, ту гӯш ки, гӯш ки, ту гӯш ки, ту ай Қазоқистон гирехтӣ, гӯш ки, ту ай Қазоқистон айрӯи мирғит гирехтӣ. Ту ай любой ҷо айрӯи мирғит, наи бародарои кириши, наи дариши, намиёмад ҷоном, нами бародарои мухолифи ки мебуранд ай пишти ман ау мунофиқа намешиносам. Не ки ман дар ту ганда қарм кард ки ту мазоқ кардастӣ. Э твори паданалати ҳароми, ман дар ту дига подписаться намекунам. Ту пидри пидр. Пидри кончини. Як минут гавзанам. Астанаев, я минут ма гавзанам, уну ментай ку, менте ки меги удасфари нишадаро. По-любому анаму мен ку да вақти власт буд, дар халқи камбағал вредит карагиай. Бо ҳамин Уна ман мешиносам. Э бача. Э Умар, Умар, она Астанаев ҳамира овоз шабгӣ, овоз шабгӣ ма дар бораи ҳамун мен нақл кунам. Бародар Умар, илтимос хаб ки ҳамира бугӯ зинак шабгира ма дар бораи ҳамун мен нақл кунам. Э бача, хаб ки ма дар бораи ҳамун мен нақл кунам. Умар, Умар бародар илтимос хаб ки э бачо, бас ки ма дар бораи ҳамун мен нақл мекунам. Ба номи Худо қасам, Эмомалӣ дар Тоҷикистон қад ҳамун мен хизмат кардагӣ нестай. Фаҳмидӣ? Шумо ӯра намедонед. Ӯ кияй? Як одама намедонӣ ку, э, звонат як метр дроз дар бораш гап назад. Ӯ медале ки ӯ гирифтагиша, ай хеле диктатор ку, тура кунчад медара ӯ медала гирифтанда. Фаҳмидӣ? Ӯра ман медонам, мешиносам. Ӯра ман то очучаша медонам, мешиносам. Фаҳмидӣ? Ту ҳаёт дар коре ки ӯ мекунад ку, тура ку як тори мӯи сари ӯра ту наметавонӣ када даромада даи дарун гап зиста, ма ту қуввати ӯра намекунем. Фаҳмидӣ? Так что ту медонӣ ту қати ки гап зистай, ту ки да визу партуфтистай. Ту аввал ку мега ку раи хита биё, баъд пои хита бубун. Фаҳмидӣ? Бота бачени курпат дуруст ку. Умарҷон бародар, дер суста астан пристиде, баъд ягон ҷо дастанаи фаёфти ай пеш қатиш гап зад. Гапо тамом. Майли братан, уважуха дорем. Бас гӯш кунед, не, ба номи Худо қуввати ҳамура намекунед, дар бораи гап наза шери нара. Ту бе ма гап ма бугум, ба ту бугу. Ту Астанаев мегӯӣ, гӯш ку мара. Чида ки шери нари Алло Ҳусен Ашуров, Муҳаммад Иқбол, наво гап мезананд, наво чопулусан ай хели даҳолаш намеханданд ки э ту на и қадар мумини мусулмонам азоқбозӣ кардестай намеханданд. Ина ила оқи падари лаққаи блядь, қалиқ блядь. Механда. Ман ами то вақте ҳастам ку ман қалиғонро ненавистӣ мекунам. Падару модари мара киштагиян, ман ненавистӣ мекунам. Ин дар дили ман мондагиай. Ман агар илои камти вес ҳама чизи буда, ин қалиқ, ин қалиғо барои ман. Бародар Умар, бародар Умар, бародар Умар, бародар Умар, э бародар Умар, бародар Умар, бародар Умар, ин чӣ мефаҳмӣ? Гӯш дорӣ? О, ака, гӯшу дорум. Ту фаромӯш накӯ, дуюм бор илтимосат мекунем, ки айтани ҳаманам бародаро, ки таҳқир ба як бигем наследство накӯ. Вай қалиқай, узбекай, ӯ кияй, ки нестай, чӣ мефаҳмӣ? Мо қурбони мардими тоҷикистонем. Ман шери нари, наму шери нари тоҷикистонам, шери нари ҳама ҷоём. Нами одам ама короша аввал лайкш мемондам. Ҳамира даст ҳамида бираст, дар иззати нафси дигарш нара. Дариши падара ҷону ман ҳамида лайк мондастам. Умар, ман неки нами одама хандаша дидам, ки ӯ на ӯ ака гуфтеста, ки бикш микрофони ҳамура ку, и боша ранги шайтон ҳам ира мондестай ҳамура. Ту як каса бикуш, як кас гап зана, леки ту бошӣ. Ай Аллоҳ битарсе, эй, астафилло, э, гӯш кӯ, ай Аллоҳ битарс. Инами қадар бародарои ришакиёе ки мебуроянд ку, ранги ту ҷавонмарданд. Нара, гӯш ку, масти барои ман тура гӯш кардам, таъхир кардӣ, хаб кардам, истодам. Тақдир бугӯ, любой чӣ бугӯ, ягон гарени дорӣ, ина ба Шолковский рабиян, ҳаму гарени ки ай пиштумия, ма данами чили, эй, ма сварчику, ман ҳаму сарша ба трубаи 20 варид мекунам, нами ай пишти гарен. Бара дам бигӣ, короче, ту Э, хуб кардӣ. Маста, и намедонад худаш чӣ кор кардӣ. Хуб кардӣ, хуб кардӣ. Не, аввал даромад. Камтарак асабӣ шидай да. Аввал даромад, ҳақорат қатӣ даромад, узбак, уна бевара, қанчиқа, и задагиай. Ман бировардам, то ҳозира қабулш накардам, дар поён истод, қабулш накардам ирама. Барои чӣ? Барое ки задагӣ буд, даромадан баробару як бевара қанчиқ гуфтестай, мисол бева гуфтестай, қанчиқа гуфтестай, миллатгароӣ кардестай. Ман дар поён ира мондам, ира чӣ накардам. И дар комментария навиштестай, ҳақорат навиштестай, намедонам, ту қабул кун, ман итарид мекунам, ана фалонут кардагим, инаҷа пиррай навиштагиш. Ман ҳамин дидам навиштагиоша, ба қабулш кардам. Гуфтум, монанди ҳақорат куна, ман ҳеч чиз намегум, мон ҳақорат куна, дилша хол. И я задагӣ мастай, пиёнай, ози ҳамин бача пиёнай, аям гапзаниш маълум ай, ки нафас кашида наметавона, пиён аст и бача. Ёли пагаш шава, соз мешавад. Хуб, дӯстои азизам, бисёр манзара. Бародар Асадулло омадааст дар иҷа, бифармо, бародар, чеҳраи ошкор. Ягон ина тарафдори ҷаноби олиам ҳамиҷа ҳаст, ина пеш ҳами дамоно. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум салом. Ҳамин хона дар чор телефона, телевизора, ҳамин Асадулло, Асадулло, Асадулло. Ман гуфтум, мара файро дорам. Чо не фаҳмидум, ба 4 соат чи нигаҳ дорум, 4 соат чи нигаҳ дорум. Бисёр барномаи хуб, не ки ҳамин бародар Умар кори хато кард. Ҷада ҳазор ҳазор одамо тамошо мекунанд, чӣ дар кора таҳқир? Ҳамун мисол давлат ҳам, мисол Эмомалиам ки бошад. Ӯ гап назада, ака, камтар асабӣ шида. Дар иҷа бояд таҳқир бояд набоша. Ҳақорат, дашном худаш як гуноҳе. Вақте ки одам мешнава дашнома, бояд бояд ки ло илаҳа иллаллоҳ, анта субҳанака анта инни кунту миназ золимин, ё аюҳаллазина аману тубу илаллоҳи тавбатан насуҳа, тоба. То ҳатто шуниданаш гуноҳае, он ки гуфтану талаффуз карданаш. Барои ҳамун бародаро, ман барои ҳамун дуромадам, ки дашном накунед дар и расонаҳо. Иҷада душман хурсанд мешавад. То ҳамун мисол, ҳамун допустим, ҳамун Эмомалиро ҳамун қадар ҳақорат кардӣ ку, ӯ ба ҳақорати ту ӯ майда намешавад. Ӯ мега, ин ҳамин чорта бесавод ҳаминҷа ҷамъ шида, якдигараш ҳақорат кардисиян, кашмокаша, гиребонкаша кардисиян. Причём иҷада узбак, қалиқ, ай куҷо медонӣ ман чӣ хели миллатам? Не ки ман алҳамдулилло тоҷикистониам, дар Тоҷикистон таваллуд шидам, нон оби Тоҷикистона хӯрдам, ман Тоҷикистонро дӯст медорам, халқи Тоҷикистонро дӯст медорам. Ман мехоҳам, ки Тоҷикистон озод боша, обод боша, мардум ба кори худаш боша. Ин ҳами қара орзу дорам. Бародаро, ҷамъ шаве, як мушт шаве. Ин чӣ дар кора миллатпарастиву як чизи дига? Мора як душмани мо як нафарай, ҳамун нафара мо бояд ки бояд шикаст битем, бояд ба зону бишинонем дар он пеши ҳамун сомонӣ, пеши мардумда бугӯяд, ки ман ҳамин кардагим. Ҳозир ҳам метавонад, фурсат дора, мардум нахестан, фурсат дора, ки бугӯяд, ки ман ҳамин гуноҳ кардам, ҳамин қадар сол ман гумроҳ будум, мара бубахше, мара авф куне, ман мерам, ина ягон нафари хуб биёя, ҳаминҷа давлатдорӣ кунад, тамом, мо мебахшем. Аҳсан, аҳсан, аҳсан. Ин корай мақсади мо. Мақсади мо ҷанг, хунрезӣ. Аки Асадулло, ҳамиҳо ҳақ доранд мана кофир инами ҳозӣ ҳамиҷа мара як барбараш кофир гуфтеса. Акай Асадулло, ман чӣ гуноҳ кардам, кофир шудам дар пеши ҳамиҳо? Не, вақте ки исбот мекунӣ, нафаре ки панҷ вақт намозу рӯзаша намегирад, ӯра ҳукмш кофира. Ӯ мега, ман мусулмонам, алҳамдулилло, мусулмон, не ки не намоз мехонад, не рӯза мегирад, мисол, ба Қуръон, ба қонуни Қуръон кор намекунад, ӯ нафар кофира. Фарқ намекунад, бародари ман бошад, писари марам бошад. Вақте ки намебинӣ, як чиза намедонӣ, ӯра ҳукм кардан дуруст нест. Ӯ ҳукм кардан худат гуноҳ мегирӣ. Ҳазрат, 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 як дақиқа. И бародар 100% дар иҷа гапа дуздида гуфт. Гапа азбаски дуздида ки гуфт, худат савола мисол дуруст додиву дуздида ки гуфт, қазияи дуруст надодиша, яъне ки вай и дуздида гуфт. И бояд бурро савола чӣ хеле ҳаст, чакида резонда бояд, ҳамихе бояд дурусте бития, ки мо гуфтем, ки мунофиқ, мо куфор нагуфтем, оли мунофиқ, зеро мунофиқ аз худи дуруни мусалмон сар мезанад. Мусалмон мунофиқ, ана ҳамун мунофиқа шинохтанаш беҳад қинай. Аз ҳамин сабаб, ки Аллоҳ гуфт, ки мунофиқ бадтарини кофирай, яъне аз кофир да дида бадтарина. Барои мо ира гуфтем, ки ту бародар ман ба ҷаноб ки гуфтӣ, мо тура қапидем ҷош да, ки ту аввалш ки и Астанаев бояд хелиёра ба чеҳра бурора, якум. Дуюмш, ки ту ба ҷаноб гуфта, и чӣ нағмаи дастгирия? Ту ай кадом тарафи ма гуфтум? Ира савол додумша, ки ма ира ҷош да қапидумша, ки ҳарчи ҳамун тараф буда, ма қапидумша, ай тарафи ҳамун ҷаноб буда, ай тарафи ҳамун ҳукумат. Хоб, пас ман ира гуфтум, ки ту аз тарафи ҳамун ки бошӣ, ёра намети савол, ки дига ки ҷа дроз намекунӣ барномаро, ки бигӣ, ки хай, ина чӣ хелай ватан, ина ободӣ чӣ хелай, бигӣ, ба ира ба мнениша бифаҳмӣ. Ира ҷош дар хелиёра мегӣ. Не, одамо, ин нафарҳо шояд гумроҳ бошанд, шояд гумроҳ бошанд. Морам як вақт ҳам хел гумроҳ будем, морам мегуфтем шери нар, э зинда бош. То 2017-ра мо ҳам хеле мегуфтем, мегуфтем ҳамин президенти беҳтарини беҳтарин ҳамин президент. Не ки баъд дидем, ки ҳамин хел ҳамара ҳамин мисол намозхонӣ буд, мисол ҳаҷу, мисол ина то 18-солаву дигар сатр ҳиҷоб дар кор дахолат кард, морам душман шидем дар ҳамон инсон. Мо набошам, морам дӯстш медоштем, мегуфтем, хай, мо ҳамин марда ки хушрӯай президент, ҳамин чи набошад, хушрӯай, дар байни президентҳо мо фахр мекунем, ки тоҷик, як тоҷика, як раиси ҷумҳури зебо дорем, ҳамита хушрӯ, ҳам мақсад тенҷи. Онҷа дидам, блад хеле бева. Бародар, ин ие сабаби мо фаҳмондани ҳамин нафарҳое, ки бифаҳмонем, ки дӯста аз душман фарқ карданшон бояд ба хубӣ, ба оромӣ фаҳмондан дар кор, ки бародар, ини роҳи ҳақай, ҳамвора ба субуту ба доказательство меган, ҳамвора мияти гапа ки гуфти, доказать ба далел гӯ, ки инами одам инем хеле видеоша нишон мети, ина инами одам дар ҳамиҷа ҳаме хел гуфт, и мунофиқ шид, и ноҳақай, ё ки ина фалон одама сатрша, фалон одама кушт, ҳамура далел субутш кардӣ. Чӣ хеле ки ина мисол Астанаев, ман тамошо дорум, мисол видеора нишон дод, бародари бадахшонира кашида бурдесен, зинда ба зону задагӣ, ӯра бо тӯҳмат кардан, мисол тапончара дар даст додан. Мисол ина ҳама дидан шурӯъ, мисол чанд кас, мисол манам то ҳозира фикр мекардам, ки он мардак авбош буд, худаш парон. Вақте ки видеоро мебинӣ ва гуфти Асанаев, ки уҷа камера дар кора бояд, ӯ ту амалиёт рафтеси, ту як камераи аммо хуб боша, агар 10 доллара бояд камера қатӣ бираванд. Хеле чизо дарде ки ҳама ноадолатия и маълум шида, ҳама мисол афтоб ба домам шонда намешавад. Бародар, сухана дига ба дигаро бите. Асанаев, бахшиш ки зиёд гап задам. Овоз не, садот нест, Астанаев. Ман кишта будам, мегум, дига ҳами озод аст, дигар ҳами ҳама байни худошон ҳами масъалаҳоро метавонанд суҳбат кунанд. Ина Фаррух ҳам омад. Ҳазрати бародар, и Асадулло, Асадуллои телефон будагӣ, ҷа истодагӣ, як савол дорам. Мега ки ҳам бародар Асадулло мега, ҳамном ма бугу, ма кофирам, мега, ман тарафдори Эмомалӣ мекунам. Гап зана, кани. Не, гап зад. Асанаев, ман кай гуфтам, ман кофирам, тарафдорӣ мекунам? Не, ҳамнун ҳамном гап зан, ягон гуфтанӣ дошта бошӣ, марҳамат. Барои чи ки мо вақти мо тангай, ман ба иҷозати шумо мебурам. Не, ман масъалае ки худат гуфтӣ, ба ҳамон оид ман як савол медоштам. Гуфте ки мо бояд ҳукумата бигирем, ами чӣ кунем, мақсад ядуф ҳукумати моро гурӯҳи 24 гирифтан, яя Паймони миллӣ, дар ҳолате ки ҳардуш таҷанганд, иши ша чишми дидан надорад. Чӣ хел ки дидем, ӯ рӯз ки Сафари роҳбари гурӯҳи 24 баромад, гу баромад ки Муҳиддин Кабирӣ бумон ки баромад накунем, мақсад ҳамин ду гурӯҳ чӣ хеле ҳукумата бигиран, роҳбарӣ кам метунанд? Хай, напускай омадан, ду гурӯҳ гирифтан, якташ мухолифи толибонай, якташ тарафдори толибона, якташ тарафдори ишай, тарафдори ҳамиё чӣ хеле ҳукумата карда метунанд, дар ҳоле ки соли 92 Ҳизби Наҳзат гирифт, о переворот кард, хеле одама кушт, баъд ҳамиё бо биян сари қудрат, ягон хизмат кард нест. Оя мо ягон умед дорем ҳамиё? Бародари қанд, бародари қанд, ман фаҳмидам саволи шуморо. Ӯ вақте ки 92, 93 мегӣ, ӯ вақтҳо тамом мардум ҳамашон фаҳмиданд, мо тарафдори амнем, тарафдори сулҳем, тарафдори озодием. Мо мехоҳем, ки дини мо озод бошад. Мақсад, ма алҳамдулилло ҳама чӣ доштум, ҳамаи корхонаву хона дар центр, дар Шоҳмансур ду хона доштум, Мерседес пеш, ҳамаи дуконҳо, ресторанҳо, кафеҳо дар дасти ман буд, либоса, дигар чизо, бизнесо. Валлоҳи қасам, 200 доллар кор мекарда. Не ки ба хотири чӣ ман хестум, куч бастум? Ба хотире ки духтари ман синфи шаш мехонд, мактаб рафт, азиз омад, гуфт: «Ота, сатри мара кашидам». Барои валлоҳ, билоҳ, таллоҳ, барои нами гап ман ҳама чиза элка партофтум, хестум. Гап дар сари ин меравад ки, Асадуллоҷон, ҳамном, мо мехоҳем, ки адолат боша. Фарқ намекунад, 24 Муҳиддин Кабирия ё ки Фаррух мешава, ё ки худат мешӣ президент, шарт нест. Президент ҳар кас шида метавонад, не ки адолата ҷор кунад дар Тоҷикистон, ки ҳама ҳуқуқи ҳама баробар бошад, порядка, ҷои корҳо дуруст наметавона. Масалан, як дастгирӣ дар поддержка дар мисол Россия, ини хеле ҳодисаҳое ки ина карде содия, мисол ина Иззат Амона, ина мисол ина қадар мардума бурда, бегуноҳ бурда тирма кардеса, ё ноадолатия. Мо ҳами пускай ҳами президент боша, ҳами Эмомалӣ, лекин як закон, як қонуна сахт бигира, охи мардума як камтарак озод, як камтарак диншона озод куна, бигӯя ки хай бирен таълим, таълими Қуръона ина барҳам дод. Ҳамаи коро, ин корора мо мехоҳем, ки ислоҳ шавад. Ба хотири ҳамон мо ҳамҷа дилмон дард мекунад, мебуроем, гап мезанем. Набошам, ҳама ҷо дар зиндагит мегзарад. Аллоҳ ҳами як ризқ тай дар ҳама ҷо метад, дар Америкаи, дар Тоҷикистоне, ҳамун ризқ чанд қай бошад, дар ҳамун қисматат ҳамонро мегирӣ. Ин ия мақсади мо. Савол қонеъкунанда ки ҳамин ду гурӯҳи якдигар сари мақсад омадан метавонанд наметавонанд, дар ҳоле ки Ҳизби Наҳзат 33% гирифт, ягон хизмат карги нест. Агар хизмат карги боша, марҳамат, бигӯ ки Ҳизби Наҳзат фалон масҷид, як масҷид ақаллан барои худша, барои намозхониш накарги. Риш намезанад, обараш риш надошт. Ай 2006 то 2015 ра Муҳиддин Кабирӣ риш надошт, Муҳаммад Иқбол ҳам узви ҳамон буд, риш надошт. Оё ҳамёе ки хизмат, ҳеҷ хизмат не дар дин карданд, не дар миллат карданд, ин рӯз гап мезананд? Оё ҳамё боз нимкарата хизмат кардан метавонанд ё наметавонанд? Иҷа ки боварӣ кафолат дода метавонам? Бародар Асадулло, иҷада гап дар сари ӯ намерава, ки Муҳиддин Кабирӣ бирава президент шава ё ки аз Муҳаммад Иқбол шава. Муҳаммад Иқбол безор аям президент. Як нафаре пайдо кардан дар кор, аму халқ ҳами хеле ҳами як чизи шаффоф, ҳами выборы шаффоф кунанд, пускай на Эмомалӣ ё ки Рустам накунанд, не ки мардум озод ҳамунҷа ки мухолифо бо гап зананд, гӯянд ки бародар, ту ини корот нодуруст ай. Ӯ бояд ислоҳ шавад, пеши мардумра расонавӣ кунад, гӯяд ки ман инҷа хато кардам, ҳамин чиза ман нодуруст кардам, мардума ман қонеъ накардам, ман бояд ин хеле як чизе барномарезӣ кунам, бояд ки нишон бита халқати. Ҳозир ҳамаи кор тай нарафтест, мефаҳмед ту? Ранги мафия, як қонуни ҷангалай Тоҷикистоно. Ини хеле гапоай, мефаҳмед ту? Ба хотир намега иҷода Муҳиддин Кабирӣ президент шава. Як кас мехоҳад Муҳиддина чӣ куна, қабул куна, як кас дигар мехоҳад як каси дигар аз ҳизби як демократия, якти дигаша. Ҳамин касе боша ки адолата дар Тоҷикистон, мисли ина мисол дигар кишварҳо, мисол кишварҳои ина мисол демократӣ мехоҳанд, демократӣ ҳами хуб, мисол ҳамада ҳеҷ када кор нагиранд, ҳар касе ҳар хеле мехоҳад зиндагӣ кунад. Ин як гап. Амна амнията, маоша, ҷои кора, беваву сағирара ёрдаму кӯмак кунам, ира мо мехоҳем, дархост кардестем, мо ира эътироз мекунем. Куштору қатлу бегуноҳу ёра мо эътироз мекунем. Мо чӣ кор дорем дар ҳукумат набошам? Касе бишава, хуб шава. Ин ҳамин мақсади ҳамаи мо. Гап зан, гап зан, ҳамно куҷо шидӣ? Микрофонаш киштаги Астанаева бароям қабул. Алло. О, лабай, гӯш. Кори хуб шармат чӣ мекам, не кам 2019 Европа рафт, а Европа гашт омад, дар он мардак тағйир ёфт. Тағйир ёфт, барнома кард, гуфт ки фақат саволҳои сиёсиро битенам, баъд сар кард ҳукуматат чӣ кардан. Дар як баромадаш гуфт ки биёед 15 000 одам шен, мерем дар Россия, як замина мегирем, як давлати нав Тоҷикистон мекунем, то калағавсои шикамдаморо бифаҳмонем ки чӣ хели давлатдорӣ, чӣ хели ай. Мақсад таъхир бисёр бад кард нисбати ҳукуматдоро. Оё ту розӣ ҳастӣ ки ҳамин одам бихеза, як замини нав бикунем, тоҷикоро як тарафи дигар бикашава, мақсад калағавсоро ман нишон бидам ки чӣ хеле давлатдорӣ? Ту ҳамин гапда розӣ ҳастӣ, гапи иззатамонда? Гапи Иззат, Иззат он чизи шаҳрванди Русия буд, дуруст? Ӯ мехост ки дар он кишвари худаш, ӯ кишвар, ӯ ватандор буд дар уҷа, ӯ мехост ки як қавми худша кунад. Ҳозир дар Америка як маҳаллаи тоҷико ҳаста, як маҳаллаи мисол афғоно ҳаста, эрониҳо ҳаста, курдо ҳаста, дар Авропоро ҳам ҳамин хел. Дар Давлат буд, давлат. Кӣ давлат буд? Гуфт давлати Тоҷикистони нав кунем, ки ҳам калағавсо бифаҳманд ки давлатдорӣ, ҳукумат чӣ хели ай, мо метавонем ки аз замини холида ҳукумат кунем. Не, бародар, ин гап хато аст. Ман маҳалларо ҳукумат фарқ мекунам ку. Не, бародар, ин давлат сохта наметавонад дар Россия. Барои чӣ ки давлати Тоҷикистон худаш як республикаи Тоҷикистон худаш алоҳида республикае. Ягон нафаре ки камтарак зарраи эмон дошта бошад дар қалбаш, намехоҳад ки дар кишвари худаш мисол ҳамчун ранги ина як миллатҳое ки бе ватанан боша. Тоҷикҳо ҳам ҳамчунин мехоҳанд, ки ҳамун ватани худшон обод боша. Ватани худшон, мисол ин Хитой, Китай айса кашида буреста, айса намедонам охи Тоҷикистон ба чӣ чизо мубаддал гаштиста. Бародар, трам як ҳис ки ҳамин мардума, мардум аз сӯзи дил агар мара хатокор мегӯ худат. Чӣ кора кунӣ? Чӣ кора ак бародар? Амма бугун ки биёем мисол Узбекистон да бирем, Қазоқистон да бирем, Тоҷикистони адел накунем, ҳамаи тоҷикоро ҷамъ кунем, дар иҷа биёрем, иҷа ихелия, иҷа ихелия, калағавсо кӯмак канам. Ҳамин гапа ма бугу, мара таъсир мекунӣ ки хато кестай, қонуншиканӣ кестай. Охи ту дар давлати агар Қазоқистон бошӣ, уҷа мисол ҳамун ҳамтаборот бошад, чӯ ма тура гунаҳгор ҷурм мекунам? Ҳар касе, ҳар кас озоданд. Давлат кардан ҳақ дорум, ки давлати адел накунам дар давлат дигар. Якумш ки маву ту наметонем давлат карда. Ӯ Иззат Амонам наметона ин корро карда. Метона ки як ҳизб ташкил кунад. Ӯ мехоҳад як ҳизб, як гурӯҳе мисол ташкил кунад, мисол гирди худашда як гурӯҳ шава, я лидер шава, ки мисол дига мардум як шояд мара выбор мешава, мара выбрать мекунанд. Мисол чӣ хел Россия да ҳаст Путин, мисол дигаш, дигаш чандта чӣ доранд? Чандта мисол намоянда доранд ҳизбҳо. Тоҷикистон ҳам ҳамин ҳизбҳои ҳозир, инҷа урӯз тамошо кардам мая расонада, ӯ ҳизбҳо ранги сохтаанд. Сухани озод надоранд, ки бигӯянд, ки не, ту президент ин инҷа хато кардӣ. Ҳамаи одам хатогӣ дорад, не ки президент ҳам хато мекунад, не ки наметавонанд гуфта. Ай тарса мегӯянд, ё ки наметавонанд, ё ки муттаҳаманд, ё ки намедонам чӣ хел сиёсата дар Тоҷикистон. Ини гап дар сари ин меравад, бародар. Асадло ҷон, Асадло. Ба худо Асадло, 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 Асадло. Не, мо нами қатъ як бор ма гап занам. Асадло, мара гӯш кун, ягон давлат иҷозат намесад дар дохили давлаташ ту бурай бо давлат бисозӣ. Баъд дидаеш. Мантиқ нест. Астанаев, ма ами да як ами саволш да ҷавоб бугум, Астанаев бародар, ами саволи додагишда ки Иззат Амон мехост дар Россия давлати дига. Бифармо, кӯтоҳтар бугӯ, чи бигем ки мо дигарро қабул кунем. Фаҳмо. Ма чи ами савол да чӣ ҷавоб гуфтанӣ будам, ака? Гуфтанием ки гӯш ки аму қирмиза бугӯ, ки мара гӯш кам қинғиза. Ана ки гӯш ки, э гӯша зинак табиги, ту таъқири худ, ту таъқири худ. Абдулло бета ки Ана ки гӯш ки, ӯ э дар Тоҷикистон э дар китайцо меянд, дар Америка Чайнатаун мекунанд, фаҳмидӣ? Дар Россия китайгород доранд китайё. Анаму наму як китая дар Россия беқадрӣ кунанд ку, аму китайгородаш, аму мер дора ба худаш, аму калон дора, мехеза меоя қатъи аму чӣ конкрет нигоҳ мезанад, ки ту чӣ ба китаи мара итарӣ мекунӣ, фаҳмидӣ? Дар Американи ҳам хеле Чайнатаун доранд. Иззат Амон мехост, ки ҳамуҷада як тоҷиктауни дигар кунам, хеле як калон, ки ҳамуҷада калоншон боша тоҷикоро дар Россия. Ту намедонӣ, ки э беақл, чанд қадар тоҷик дар Россия мембирад дар як сол. Қавристони тоҷико шид Россия. Э бовар мекӣ, дар ҷангалош тоҷикоро киштагӣ партофтагианд, сагора додагианд, гӯшти тоҷика сага додагианд. О ту чира медонӣ, ту як беақл дар як тай кӯи ай куҷо медонӣ дар иҷа чӣ гап рафтиста, ин мардак чӣ мнени дошт? Ту ба мнени ин одама расидана ку, эҳе, оли бира ту ҷура тапик бикӣ. Оли ту намедонӣ тапик ай куҷо меяд. На ин чизоро ту намефаҳмӣ, фаҳмидӣ? Оли нами қадар гап ту да басай. Бародар Абдулло, ташаккур, то ки чӣ кунем, дигарро ҳам бишнавем. Ташаккур, бародар, аз худат. Ин бародари акам дуромад дар иҷа, Муҳаммад, Муҳаммадлон, Муҳаммадлон аст, Муҳаммадҷон аст. Муҳаммад, Муҳаммад бугу. Салому алайкум. Саломуш ё эл аст, он аст ё ки ҷон аст, ҳам хел. Ҷон аст. Салому алайкум. Ҷон. Бифармоед, ака. Садо. Садо ҳаст? Салому алайкум. Бале, ва алайкум салом, ҳаст садо. Бародар, аз шумо бисёр хоҳиш, вақте ки минбаро мебароем, дар баҳс як одамое биёрен, пайдо кунем, ки ӯ як сухани ӯ як мантиқ дошта бошад, як маънӣ дошта бошад. Як калом, як подабона мебарем, дар инҷа баҳс мебарем, бародар. Шуморо чӣ қадар мардум гӯш мекунанд, бовар кунед, бовар кунед, ман шарм мекунам аз ин баҳсҳои шумо. Ӯ як подабон аст, ӯ як беақл аст. Ӯро чӣ кор мекунед, ӯро мебаред. Бигзор ҳамон як намояндаи ҳукумат ҳам бошад, ҳамон нафаре ки як ана ҳукумата мисол чӣ мекунад, тарафдорӣ мекунад ҳукумати мисол Тоҷикистона, ва як нафаре баақл бошад, босавод бошад. Як бесаводи подабон овардед, гапуш ягон мантиқ надорад. Ака, ҳамин ҳукумат ҳамаш ози ҳам хел аст. Чӣ кор кунем, ака? Кира биёрем дигар? Охе, ҳамин ягон чиёша нагузоред, хаб байни худ баҳс кунем, ягон барои ояндасозӣ, мисол ҳамин кишвар ягон суҳбатҳо вай кунем, ана барпо кунем, бародаро. Ой, намешавад, иноро мебарем, бовар кунем, барномаи шуморо ман мебинам, як нафарое меоянд, бовар кунем, ки ман як ҳатто ӯ дар як мавқеъ надоранд дар худи ҳамон ҷомеа, дар худи ҳамон кишвар, дар назди ҳамон хоҷагонашон ӯ ҳеҷ ки ҳастанд, як одамои нолозимӣ ҳастанд. Бифаҳмед, як бесавод ҳастанд, як одамое ки то ман ким кадом як барегара мебарем, ки ту баҳс мекунем, бародар. Бовар кунем, бисёр хаста шудам ҳамин баҳсҳои бефоида, нолозимӣ. Бале, бале, манам худам хаста шудам, не ки хай гуфтам, бисёр бачаи хуб аст. Як рӯз биромад, аз ҳукумат талаб кард, ки қонунҳоро риоя карда шавад. Хай, ки ҳамин хел аст, овардем мардум, омад, хоҳиш кард. Акун, бародари, хел аст, ки ин проблема, мушкиле, мисол мо ҳамун солҳои чиро агар дар назар ба хотир берем, шояд баъзе инҷа бачаҳои ҷавонтар буданд, солҳои 92, 91 ҳама хел ҳар хел ҳизбҳо, ҳар хел гурӯҳҳо буд, бисёр тарафкашиҳо буд, бисёр чиҳо буд, нофаҳмиҳо буд, бародар, бисёр ношукриҳо буд дар ҳамон чӣ. Барои мардуми мо ба ҳамин Худованд ба ҳамин сахтӣ овард, расон. Яъне ки мо ба ҳамон давру замон, ба ҳамон чӣ мегӯянд, зиндагӣ, ба ҳамон шароити ҳамон вақта бисёр ношукриҳо мардум карданд, бисёр бесару сомониҳо карданд. Ман, бародар, дар ҳар ду майдонҳо будам, мисол ҳамин ҳолатҳоро медонам. Барои ҳамин мегӯям, каждый народ заслуживает своего правителя. Мы просто заслужили их, в данный момент заслужили. А так аслан нафарҳои бисёр сазовор буданд, ки сари қудрат буданд, лекин мутаассифона чунин нашуд. Барое ки мардуми мо, бародар, дар ҳамон давру замон, бовар кунед, чанд ҳизбу, чанд растахезу, шиштахезу, Бадахшону, Лали Бадахшону, демократу, як Шодмон буд, вай гум шуд, ки ҷое рафт, як фанат Шодмони шояд худу дони ё надони, ё дигар ҳизбо буданд. Як созиш байни ҳамон гурӯҳҳои мухолиф ҳам набуд. Вақте ки як созиш набуд, ҳадафи аксариятш мехост, ки худу сари қудрат бояд, чун имрӯз ҳамин ҳадафҳоро доранд баъзе, мисол, ана созмонҳое ки ҳастанд, мисол, дар Аврупо баъзе ҷамъиятҳое ҳастанд, мисол, Паймони миллӣ ё гурӯҳи 24 ё дигар дигар. Инам як сари масъала нестанд, бародар. Бояд мо як дар ҳамин масъала бояд муттаҳид бошем. Мардум аслан як коре кунем, ки ба манфиати умуман як гурӯҳ набошад, ба манфиати миллат бошад. Ин миллат, бовар кун, мардум аз ҳамин бефаро шуданд, аз ҳамин гуфтаҳои бесполезный разговоры уже просто народ устал, мефаҳмед? Барои ин, бародар, ҳастанд шахсони сазовор, ҳастанд, ҳамонро бояд интихоб кард. Инҷа ҳар як кас мехоҳад, ки худаш лидер нишонта, лидер шавад, не ки бисёриҳо дар ин чиз сазовор нестанд. Мо як нафара мо бояд интихоб кунем, бародар, як нафара тавонем интихоб кунем, мисол, барои ки ҳаме мо шуда наметавонем. Бисёр одамо мехоҳанд, ки лидер бошанд, рақами як бошанд, ҳамин кайфу сафо маишат кунанд, дигар коро. Не, бародар, намешавад, ин ҳамаша муваққатӣ аст. Акмал, я минут. Значит, уважаемый, кто народ защищает, значит, мы скотники, да, по-твоему? Значит, я не говорю, что мы скотники. Нет, мы не скотники. Большинство из нас заслужил вот такое. Если бы мы не заслужили вот такого отношения к нам, мы бы не дошли до этого. Барои большинство гирем, дар ҳамин мисол кишварҳои, мисол, хориҷ, мисол, чӣ хел худошон муносибат ба худошон мекунанд, чӣ хел муносибатҳои паста ба худошон раво мебинанд, пасттарин кора дар раса мекунанд. Ту мебинӣ, ту диди ягон араба, ягон афғона, ягон эрониро дидӣ, ки ба он хел корҳои паст мекунанд, кӯшаробӣ, кӯшатозӣ мекунанд, ба ғайр аз тоҷику, узбеку, дигар миллат? Дидӣ? Надидӣ. Афғона бин, чӣ хел мардуме ки азият кашидааст. Ман ягон афғона надидам, ки дар Россия кори паст кунад, як кӯшаробӣ кунад. Тоҷик мекунад, дар ҳамон бозорро бепури тоҷик кӯшаробӣ мекунад. Бояд ман ин масъалаҳоро бояд бардошт, ки мардум як шаъну шарафи миллӣ дошта бошад, як бояд Бояд аз ҳамон миллати худ, аз таърихи худ, аз гузаштаи худ бояд як ифтихор дошта бошам. Мефаҳмӣ, бародар? Ман ин чизо нест дар мо. Мо танҳо маҳалгароӣ метавонем, таъхир мисол якдигарро кардан метавонем. Чӣ мегӯянд, паси корҳои беҳуда мегардем. Масъалаҳо бисёр, масъалаҳои муҳим бисёр аз масъалаҳои иҷтимоӣ. Бародар Муҳаммадҷон, ман як чиро мехоҳам қайд кунам. Бубинед, шумо мегӯянд, ки одами сазовор ҳаст дар ватани мо, яъне ки ҳамон раҳбар бошад. 30 сол гузашт ай байни имсол, 30 сол шид. Хоб, 25 сол бигем, 25 солда ҳамун раҳбарое ки метавонанд, сазовор ҳастанд, савод доранд, ақл доранд, диплом доранд, сиёсатмадор ҳастанд, ҳамуно куҷо ҳастанд? Савол дар чаро як худут ҳастӣ, як худут ҳастӣ, бародар. Як чира бибинед, мо маҷбур шидем, ки мо маҷбур шидем бироем майдон, дигар бибинем ватан рафта истодааст, як ғорда ғалтидагӣ наметавона биромада, дигар чуқур рафта истодааст ватан ҳолат. Мо маҷбур шидем биброем ҳизб ташкил кунем, маҷбур шидем биброем ҳаракат ташкил кунем. Мо ин чизда маҷбур шидем. Ата касби ма ё ки завқи ма дар сиёсат аслан нест. Ман мехоҳам як кинокомпания бикушом, кинокомпания бирам, кино съёмка кунам, бирам, намедонам, композитор бошам, суруд бинависам. Ма вообще кайфи ма дар дигар ҷо аст. Яъне ки дар ин сиёсат закрытый будан, ин чиз кайфияти ма нест абсолютно. Не ки маҷбур шидем, кани ҳамун инсонҳо биёянд, пеш дироянд. Бародар, гапи 100%, 100% дуруст аст. Мегӯянд ки чи Фирдавсӣ гуфтааст, ки пароканда лашкар наёяд ба кор. Мисол, 200 марди ҷангӣ бе аз 100 ҳазор. Бародар, анами парокандагӣ, маҳалгароӣ чи мо ку дар байни мо ҳаст, вале мин дар бисёр масъалаҳо ман тамошо мекунам, мисол чора гӯш мекунам, дар ҳамин ҷам ҳаст, маҳалгароӣ ҳаст, бародар, маҳалгароӣ ҳаст, гурӯҳбозиҳо ҳаст. То он рӯзе ки миллати мо, мардуми мо, бародар, яктан нашаванд ку, мо наметавонем ягон нафари сазоворро ба сари қудрат биёрем. Мефаҳмем, бародар? Охе, ҳамун нафари сазовор бояд нишон диҳад, чаку ки аст. Иншолло, иншолло ин нафар ҳатман пайдо мешавад, иншолло пайдо мешавад. Лекин бародаро, бисёр ман хоҳиш мекардам, ки дар ҳамин барномаотон як нафарҳои мухолифа мебарем. Мисол, ман мухолиф дар назар дорам, ки аз ҷониби ҳукумат, чун шумо мухолиф мисол нестед, шумо аслан мухолиф нестед. Шумо аслан ҳамон, аслан мухолиф ҳамон намояндае ки аз ҷониби ҳукумат, онҳо мухолиф ҳастанд, онҳо мухолифи мардум ҳастанд, мухолифи миллат ҳастанд, мухолифи ҳақиқат ҳастанд. Аслан онҳо мухолифанд. Мефаҳмед, бародар? Ана барои кӯшиш кунед, ки ҳамоно ягон нафарое ки ақаллан камтар саводу як ақл доранд, як номуси миллӣ доранд, як ҳайси миллӣ доранд, ҳамоно бояд баҳс кунанд, як баҳси ба мантиқ шавад. Ин бесаводои подабонои, бародар, мебаред ку шарм, шараф, обрӯи худатона мисол камтар чӣ мекунед, коста мегардонед, бовар кунед. Бубинед, бубинед, бародар, бародар Муҳаммадҷон, дар конфронс намояндаи ҳукумат омад, дар конфронс аз ҳукумат овардагӣ ҳастанд, хондагӣ, дипломдор, дипломат, ба дили худошон. Мо дар ОБС шарм доштем дар рафтору кирдори уно. Занаш да телефон карда, якташ занаш да телефон карда дар конфронс, аз зал берун як коридорда хел хӯрокҳо мемонанд, чою кофеву хӯрокҳо. Мисол, перерыв да биромада як кофе мехӯри, як пиёла ё ягон булочка мегирӣ, мехӯри, ягон ҳамҷа гап мезанӣ, меистӣ. Телефон карда занаш да нишон додеста: нигоҳ кун, мегам, ора чӣ хеле бутербродҳо қатъи ҷавқот метаҳанд. Дипломат. Ман ҳайрон шидам да. Ҳамин ҳуиш додан ку уҷа у хеле талпа намерай, уҷа ҳама оста мерай, якта кофе мегирӣ, якта булочкача қатъи приятно, бо ҳамурам намехӯрӣ, хела меқапӣ, мести, дигар одамо қатъи чахчах када шикамта мерай, дигар ҷо сер мекунӣ. И ҳамин сарш додан, ҳамин партияи Тоҷикистон биромада буд ку, усталама холӣ шид, ҳам булочкашам задан. Ӯ якташ буд Карим Раҳим Тоҷикистон, бутерброди колбасаи хунгӣ қатъи буд, домло ҳамара зада ялав то охирша. Гуфти ҳамун гапо, кофеора гарму гарм, шикамаш сер шид, дар болои устал ховуш бурдай, биниша кофтестай, дар пеши конфронс зал даштагӣ гӯшоша кофтестай, бой какада кашида, бо нигоҳ мекунад, бо дар танаш тоза мекунад. Чӣ кор кунем утари дипломатора, чӣ хел кунем мо намоянда? Ҳамаш ҳами аҳволам, фарҳангу маданияташ. Ман мутаассифона, бародар, ин чизҳоро мебинам, зеро ба ҳар ҳол мо ба ҳар ҳол тавонем кӯшиш кунем, ки аслан агар ки ҳамин хел нафарое ки мисол сазовор ба баҳс пайдо ҳам нашаванд, як нафарое мисол босавод, бо мантиқ, бо фарҳанг, ақаллан мо байни худ баҳс кунем, байни худ мардум баҳс кунем, як масъалагузорӣ кунем, бародар. Ҳамон тодабоно лозим нестанд, он бесаводо асланда. Вақте ки онро гӯш мекунӣ, танҳо асабот, бародар, хароб мешавад, бовар кун. Ягон на мантиқ ҳаст, на ягон маъне ҳаст, ягон чи. Як чӣ мегӯям, лучше быть последним, мегӯянд, среди волков, чем быть первым среди шакалов. Бовар кун, бародар, ин бисёр як маъне дорад, агар ин гап як фикр кунӣ, барои ки як шағоло ҳастанд, бародар, ки аслан ягон чӣ надоранд. Ҳамин ба вақти Чингизхон савол мекунанд, ки ту барои чӣ мисол ана ман ин чиҳоро мекушӣ, яъне ки ҳамон чӣ мегӯянд, ҳамон хабаркаши, хуллас, ҳамон хоинора ана мегӯянд. Ино барои чӣ мегӯянд, ман инора куштум ахирон, аввал не, баъд мисол аввал ҳамон одамое ки мисол чӣ буданд, хуллас, дар ҳамон ҷанг дар чӣ мекушт, одамое ки мисол ҷанговар буданд, хай чӣ буданд, бар зидди вай ҷанг мекарданд, онҳоро нест мекарду, баъд онҳоро нест карданд, баъд нест мекард ҳамон хабаркашу ҳамон хоиное ки мисол фурӯшандаҳое ки ба ё маълумот мерасонданд мисол ба Чингизхона. Баъд мега, ин нафарое ҳастанд, ки ба қавми худашон, ба миллати худашон хиёнат карданд, чӣ гумон мекунӣ, ки яъне ки шароит шавад, мамин шавад, ино ба мо хиёнат намекунанд? Аз ин сабаб ино мегӯянд, инора мо бояд дар аввал мекуштем, не ки мо барои чи худомо инора инсон дар охирон мисол нест мекунем хиёнатгарора. Ман ҳамин шағолое ки имрӯз мебарон дифоъ мекунанд, худи ино нест мешаванд, худи бо ҳамон хоҷагонашон инора нест мекунанд. Мо не, мо аслан ако мо гуфтам, ман мардуме ки мисол ҳозир дар чӣ ҳастанд, дар мубориз ҳастанд, инора дар назар дорам, шояд ино гузашт кунанд, лекин худи ҳамино бо аз дасти ҳамон хоҷагоне ки имрӯз инора роҳбарӣ мекунанд, роҳ нишон медиҳанд, кушта мешаванд дар навбати чӣ, дар ҳолати лозима. Як шағолои ино чӣ мегӯянд, як они бесполезные люди, они вообще никому нахер не нужны, лекин инора мебуроранд, хеле истифода мекунанд, бародар. Ино хе ҳақиқата гап намезананд, ҳақиқат ба ҳама маълум аст, ба тамоми дунё. Ӯ давраҳои пеш нест, тамоми информация ҳамаш гуфтига ки прозрачная, ҳама медонад ҳама гапа. Просто бисёро дар дохилан метарсанд, аз ҳамин ночорӣ мисол гашта истоданд. Ҳама, бародар, медонад чӣ гап аст, чӣ аст, кӣ буд вай, чӣ шуд, кай омад, бо дасти кӣ омад, киҳоро кушт, киҳоро накушт, мардум ҳамаро, бародар, ҳама медонад. Ин ягон чизи махфӣ нест барои ягон нафар. Оле баъзеро барои як гап мебаранд, турма мекунанд, ки гӯё ки мисол ана хай ягон гапа баромад гуфт. Охай, бародар, намешавад, афтоба ба доман пӯшондан наметавонӣ. Он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест, ҳама медонад ку. Ту ҳамаро 9 миллион, 10 миллиона ту нест кардан наметавонӣ ку. О ҳама чи, бародар, як ҳад дорад, тамоми сарҳадҳоро гузаштан дар кор нест. О ту авлод дорӣ, хешу табор дорӣ, фарзанд, набераву дигар дигар дорӣ. О ин чиз, бародар, беҷавоб намемонад ку. О ту худро фикр намекунӣ, бояд фарзандота фикр кунӣ ку, авлода. Ту наверняка ҳамун навераота дӯст медорӣ, барое ки вай хуни ту, мисол чии ту аст. О ту фикри вёра кун. О ин намеша, бародари, хел ки ту мисол ҳамаро, ҳар як одаме ки як сухани ҳақ мега, ӯро. Имрӯза, Муҳаммадҷон, имрӯза муаллиму муаллимаҳо основной бигем ки ҳозир блогер шидагӣ ҳастанд, дар пеши камера мардума ба тарафи гӯем ки шумо бо пешво бошен, бо гуфтаҳои пешво, пайравӣ аз пешво кунен, шукронаи тинҷӣ кунен, оромӣ кунен. Имрӯз ҳамин чизда, ҳамин фронта бигем ки тамоми армия солдаташ аз ҳамин омӯзгорҳо шида истода. Бародари ҷон, мо тарафдори ҳама ине. Ман шахсан, бародар, ман фарзанд дорам, ман мисол чӣ дорам, ман мехоҳам зиндагии орому тинҷ дошта бошам, мисол озод, обод бошам. Барои чӣ ман тинҷира намехоҳам? Мехоҳам. Оне ки худи ҳамоно тинҷира мисол халалдор карда истоданд ку, о худи ҳамоно куштор мекунанд, зиндон мекунанд ба як гап, бедалел, бе ягон чӣ, бародар. О худи ҳамоно карда истоданд ку, ҳама қувва дар дасти оно аст ку. Барои чӣ мисол ҳамаро мебаранд, махфӣ суд мекунанд, махфӣ дар турмаҳо мекушанд, ба қатл мерасонанд? Он нафарам мисол фарзанд доранд, падар доранд, бародар доранд. Оина мардум медонад ку, бародар, чӣ қадар нафарҳоро куштанд. Чаро ту махфӣ мегузаронӣ суда? Барои чӣ махфӣ будааст? Ва чӣ хел сирри давлатӣ будааст? Бигзор ӯ ҷинояткор аст, мардум донад, худут бидон, ман донам, бародаро донанд, ки ин бародари мо ҷинояткор будааст. Ту барои чиро махфӣ мекунӣ? Ӯ як ҷиноят, барои чӣ махфиш мекунӣ? Бародари хел намешавад ку. Барои як гап гуфтан тура барои мисол чанд сол турма кунанд. Ҳамун ҷинояткорро ки аст, мо медонем ку. Чӣ хел вё ҷинояткор нестанд, вақте ки як нафар мисол 18-20 сол дорад ва чандта мошин дорад? Ва кадом ҳисоб аст? Ин ҷиноят нест ва ҳисоби халқ нест. Ина бародар, ман тарафдори ҷаноби олӣ ҳастам навиштааст, яъне ки ҳамин ҳукумат, ҳамин системара тарафдораш аст ин бародар, поёнбудагӣ бародар. Бигзор бошад тарафдор. Яъне ки ҳозир шумо гуфтем, ки фикр намекунанд, гудак дорам, фарзанд дорам, набера дорам, яъне ин бародар яъне ин бародар фикр намекарда боша, тарафдори ҷаноби. Намедонам, ин бародари хеле маҷбурш мекунанд, мисол чиш мекунанд. Бародар худам маҷбур мекунанд тарафдори ҷаноби олӣ ё ки худат меброӣ? Ора ягон кас маҷбур кардаг нест, Акмал. Ман мехоҳам ки провокатсия набоша, провокаторо набоша. Ҳамин гапҳои мо чӣ провокатсия дорад? Халқ ини мардаки хуб баромада, я одами калон моро скотник гуфтеса уже подавон. Мега ки ҳама халқ қадр надорад. Барои ки мо культура надорем, ака. Нови чеҳраша бинем, ҳамин бародар, чеҳраша, чеҳраша, симоша бинем. Бародар, не, скотник мега, бародар. И ягон ҷои айб надорад, ҳатто ки пайғамбари мо бигем ки, яъне ки мол вонӣ мекард, яъне як мол дошт, бигем ки гӯсфанд. Не, ту причём пайғамбар, причём як ҷои дигар нарави ай тема. Барои чи мерави? Подавони ту қаҳр мекунад, яъне ки ман мисол ман даҳмарда будам, ин мардак мара ай куҷо медонам, ман ки ма ина ай куҷо медонам, ки ин нахаду обзывать кареса скотники мега. Ты представляешь этого? Это скотник. Ана гапи дигар со всеми страна, со всеми страна везде их уважает, кроме таджики. Почему таджики не уважают? Потому что вот вы, как вы обсираете таджики. За это никто таджики не станет уважать. Ина, ответ. Причем защищать? Справедливость есть справедливость. Ты порой чабор справедливость на меги. Озину вай вай маста Аллах бро матура аккурат кар действительно. Хай неправильно иҷада. Вай ҳақ надора шахсияти тура аккурат карданда ё кас дигара. Лекин охи ту хандида шишти, издеваться кардисти. Тоже правильно ответ дод. Тура снимать ку. Рав актер шав раз так, если так. Ма гиря кунам бишинам дар иҷа. Не, ту чума конфликтовать кардисти? Чума провокация кардисти ҳаминҷо? Провокатор дар куҷо конфликтовать кардам? Ин ҳаминҷо ҳозир ту нахаду конфликтовать кардисти. Я бесавод овардӣ, ҷанг зада шишти, мардума гирифта ҷанг дохтеси. Ина ту басаводӣ, ина ту басавод, иам тарафдори Эмомалӣ буд, ҳамин бесавод. Ина ту басавод. Охи мара гӯш кун, бародар, ту як намуд гап задест, ки ҳозир нам хеле полный рост аз худ контрол баромадагӣ, ина қард кардагӣ аст. Биё як одам бори гап зад. Ина ту басавод, и бесавод. Ина ҳар ду тарафдори Эмомалӣ будед. Ина ира мондум гап зад, ира хомӯш кардам, ина ту басавод. Метавонӣ ки чеҳрата ҳӯй кунӣ, ошкор, дифоъ аз ҳукумат, ё ки бигем ки аз камбудиёи мо, ки мо гӯё ки ба фикри дифоъ ай Тоҷикистон гӯ, як бор мардум дифоъ ай Тоҷикистон гӯ, ай халқ гӯ, ай мардум. Бас мардум ту аз халқ. Бас мардум ҷанг андозӣ. Ани ина гап зан охи. Э бача, як дақиқа бес, мара гӯш кун. Ман гуфта истодам ки мардум свет надора. Ман гуфта истодам ки мардум мактаб надора. Ман гуфта истодам ки мардума кишта истоданд. Ман гуфта истодам ки мардума ғорат. Кадом гапи ма тарафи мардум, яъне ки пуштибонӣ аз мардум кардан нест? Кадом гапи ма? Кадомиш? Куҷода свет? Куҷода мардума куштанд? Ина Бадахшонда киштанд. Ина дар турма киштанд. Зиндониёра киштанд. Ҳар сол чандин солдатора мекишанд, мегиранд, меоранд. Ҳамаи ҳамин проблемора мо ҳамира гуфта истодем. Дар куҷо мо провокатсия кардем? Мо ҳукумата гуфта истодем ки наками корта. Ислоҳ. Дар куҷо мо провокатсия кардем? Куҷо буд провокатсия? Ким чӣ гуфтесе? Ку чӣ хел? Хезе. Ким чӣ шаве, як муш шаве, правильно ман гапи Э бача, дар ҳолате ки худат мисол гирем, ислоҳ нашава, як одам ҷиноят кардан бигира дар оилат, мисол занат боша, фарзандат боша, акат боша, додарат боша, ҳамин ҷиноят кардан бигира, як бор бугӯиш, ду бор бугӯиш, се бор бугӯиш, баъд охирон чӣ кор мекунӣ худат? Ба маҷбур мешавӣ, мегирӣ, амро переворот мекунӣ, мезаниш. Яъне ки ҳамин инсон Эмомалӣ Раҳмон 30 сол мешава, ҳамин чиз такрор шида истодааст. Дар ҷои кам шава, зиёд шида рафта истодааст. Мо чӣ кор кунем, тоқат кунем, бестем дар ҳамин чиз? Чӣ фикр дорӣ худат? Эмомалӣ Раҳмон ҳамун странаи тамом шудагира, Эмомалӣ Раҳмон основатель, основатель ҳамунҷо авая баъди 90. Мара гӯш ки, баъд мо Основатели чи аст? Эмомалӣ Раҳмон основателай, ӯро духтарошам основателай, бачаш основателай, домодош основателай, қидаҳои ӯ основателай, ҳама вазир мансабҳои боло да и основатель. Хай майли худаш основатель беста дар ҷош, основатель гуфти ҳам гапо Тоҷикистон, полный гуфти ҳам гапо пожизненный президент дар ҳамунҷа беста. Яки не сағир суғурш ё чи основатели карданд ки ҳамаи ё бояд вазифаи боло бошад. Куҷо шидӣ? Ҳамиҷам часпид просто ама. Хайна бифармо, ҷавоб теку. Шунавиди гапи мана? Шунавидум, шунавидум. Ина бояд бор дигар такрор мекунам, Эмомалӣ основателай. Эмомалӣ пожизненный президент бумбраям, первый президенти Тоҷикистон, ҳайкалша мемонем, дар дуруни қаср, дар ҳамун кабинеташ ҳайкалша мемонем, ранги Корея барем. Эмомалӣ пожизненный президентай. Дар Тоҷикистон второй президент намешавад. Дуюм инсон, ҳар инсоне ки мешавад, только ранги ҳамун Корея барин. Президент неву, как помощник президент дар Тоҷикистон интихоб мешавад. Инами қонуна қабул мекунем. Яки охи фарзанду домоду қидаву ё чи основат кардагиян дар болои сари миллат. Ҳамира ман мехоҳам фаҳмам. Ки мега ё основателян? Ами мо главар якта дорем, главар республика, ами як каса. Пас и домод чаро и инсон метавона позволять мекунад ки домодша раиси банк мона, қидаша бигира раиси алоқа, вазири алоқа бимона, духтароша бигира раиси парлумон мона, бачаша раиси шаҳри Душанбеву раиси маҷлиси миллии намояндагон. И чӣ гихри аст тогда дар основатель? И чӣ гихри аст? И одамо киян дига мондагиё? Ами ҷаноб худаш дар пресс-конференсияш прямой гуфт, ки касе гуноҳ мекуна, гире маҳкам кине. Гире маҳкам кине, тамом. Бача, худи Ҷияни Раҳмонов вазира зад, тамоми расонаҳо тасдиқ шуд ки вазира зад, ҷиноят кард. Чӣ ба маҳкам нашид? Вай кори основной ҳавай кори зура карага. Вай мактаб меша барои дигарош. Инами шуморо ман ҳеч наме як дақиқа, бачаи Раҳмонов, э бача, бес, тоқат ка, э бача, хисрбачаи Раҳмонов бозори инома кашидан, зиндон кардан, ҳамаша кашидан гирифтан аз дасташ, як занака дарбадар кардан, як хонаи солима гирифтан, вайрон кардан. Чаро хисрбачаш тогда зиндон нашид? Ҳама расонаҳо дар омад, номард бошум, зинда бошум. Астанаев, ҳаминҷа ки виновата? Ҳами ту повод нати, ман метавонам тура давид карда. Основатель чӣ кор карда истодааст, тогда мо ира нах основатель қабул мекунем. Вақте ҳамун бозор пайдо, бозор да, вақти бозор пайдо шудан да, ва ё худшон повод додагиян, ва ё худшон шистрит карагиян. Ҳамин реально кор кутр. Реально. Эмомалиро хисрбачаш ҷиноят кард ё накард ҳаминҷа? Вай ман намедонам, вай ҷиноят кард накард, ва ё ҳамаш дар як корабль буданд. Ҳамон қадди аввал, ҳамон Э бародарамо, ҷура намегӯяд гап ҳақа, барои ки вазифаи ин аст ки ин бояд вай кунад. Ин адвокат аст, адвокат аст, худат медонӣ, адвокат Ҳар бо ҳар роҳ мехоҳад, ки мисол як ҷинояткорро бояд чӣ кунад, соф кунад, яъне ки ӯро ҳимоят кунад. Ин ҳамчун адвокат баромадига аст. Ин аслан гапҳо, баҳсҳо беҳуда аст. Ин ягон чиро иқрор намешавад, барое ки худаш медонад. Охи, ин нафаре ки мисол супоришӣ ҳастанд, нафаре ки супоришӣ ҳастанд, оно ягон вақт баромада ҳақиқат гап намезананд. Ҳақиқат мардум медонад, мисол ҳама мардум дида истодааст, мардуми оддӣ, мардуми қаторӣ. Ин бародар баромадааст дар ин минбар, гумон мекунад, ки ҳама беақл аст, ҳама беҳуш аст. Ана ҳама беҳуш нест. Мо подавонем, мо ақл дорем, мо подавонем. Муҳтарам подабон, подабон ҳасти. Ба маънои он аст, ки аслан подабонӣ ку, подабонӣ аз ҳамун чӣ мегӯянд, аз як нафаре ки мисол ноҳақ гап мезанад, ноадолатона гап мезанад, ноҷонмардона гап мезанад, ҳамун подабон, ҳамун дамарда аз ӯ болотар аст, ӯ шараф дорад, агар подабони асил ҳақиқӣ бошад. Фаҳмид, ин ягон айб нест. Ҳамун подара ту гӯшташа мехӯрӣ, ширеша мехӯрӣ, мисол, фаҳмидӣ? Ӯ пода аслан ягон чи кори паст нест. Подабонӣ, мефаҳмед, ин подабонӣ мисол ба он маъно аст, ки яъне ки ин ба он маъно аст, ки яъне ки одамое ки нохонда, бесавод ҳастанд, баъзе мехезанд, мисол дар баҳсҳои мисол чӣ мехезанд, гапҳои подарҳаво гап мезананд, гапҳои беасос. Мефаҳмед, бародар, вақте ки ту тарафдорӣ, ҷонибдорӣ мекунӣ, ту мисол ҳақиқата танги, ҳақиқата танги, барои чӣ ҳақиқата тан намегирӣ? Оғои Муҳаммадҷон, мехоҳам як чиз дигар аям бародар пурсам. Бародар, тарафдори ҷаноби олӣ, бибин, пас дар Бадахшон Зиёбеков, яъне вақти ҷиноят кард, муовини прокурор задаш, яъне ӯ ҳам правильно кард и кора? Кира зада? Муовини прокурора. Значит, неправда, вай рафт так зада када. Ҳамин муовини прокурора зад, ҳамун Зиёбеков правильно кард ҳами кора, ки муовини прокурора зад? Ҳами Акмал, ман ягон гуноҳ надоштам, ту мана мезанӣ? Мара гӯш ка, ҳамун муовини прокурор духта движение мекунад, духтари бадахшонира движение мекунад, ба гуфтаи хабарҳо. Зиёбеков рафта муовини прокурора мезана, ки ти иҷа коркунӣ омадагӣ, ти иҷа движение кунӣ не. Ҳамин корра дуруст кардам одам ё ки хато кард? И факт нестай колику, ҳамин факт ҳаста, дуруст кард. Ҳамин факт боша, дуруст кард. Ҳамин факт боша, дуруст кард. Чаро барои ҳамин Зиёбекова ба қатл расонда? Хай, ваям Зиёбековам худо раҳмат кунад. Хай, вай заданда бояд ваям шикоят мекард. Чен вай заданда бояд шикоят мекард. Чӣ ба президента ҷиянаш шикоят накард рафта? Чен барои задан рафта шикоят накарду рафта зад вазира? Вай правильно карага, Акмал. Ман то 100 бор ҷавоб мегӯм, ки вай ҷияни президент правильно карага. Вай вазир камбағал одам мисол на, вай правильно карага. Мара гӯш, вай ҷияни президент. Як чира гӯш ку, вазири э бача, гӯш ку, вазири тандурустӣ одаморо табобат намекуна. Ӯ одам табобат намекуна. Вазири тандурустӣ ӯ бигем ҳамун глава ва чия духтуро ҳаст, яъне уҷа духтурҳо одаморо табобат мекунад. Коронавирус омад, очаи ӯ мурд, хоҳари Эмомалӣ мурдай коронавирус. Иҷа вазир худо нест ӯро спасать кунад. Вазир ҳар коре кард аз дасташ. Акаи ман аз ҳами коронавирус нами 4 моҳ пеш аз дунё гузашт. Ягон ҷои чӣ надорад, ин вабо ҳаст, вирус аст, мурд. Чаро хеста вазирра мезанад, ки чӣ ба шумо очаи маро спасать карда натонистем? Хай, ту куҷо медонӣ? Худу дярӯз гуфтам, ки кислород нехватка ҳола маска аппарат мекунӣ. Бибин, вазир хоҳар Эмомалиро движение кардагӣ набуд, ки бираван бизанандаш. Вазир кӯшиш кард, фармона дод, духтуро омадан, лечение кардан, кислород намераса. Пас иҷа Эмомалӣ гунаҳкора. Ҳамчун бигем, ки раҳбари кишвар бояд ин чизоро бояд Эмомалӣ пул ҷидо кунад, таъмин кунад. Вазир ай кисаш пул ҷидо карда ё рафта ай буҷа пул гирифта, рафта аппарат гирифта омада наметавонад, то оне ки президенти кишвар аз буҷаи кишвар ба тандурустӣ пул ҷидо накунад. Вақте ки пула Эмомалӣ кайф карда боша, оддихиш карда боша, ба тандурустӣ ҷидо накарда боша ба вазир, вазир ай куҷо аппарат бигира биёра? Э, вай вазир бори Акмал миллионер нест, ту чо мекунӣ, вай вазира сравнить мекунӣ да ягон миллиардер ҳам боша, ай кисаи худаш харида омаданда, ӯ қарздор нест бихара биёра. Ӯ инсон вазорат аз буҷаи давлат, бушка ай буҷаи давлат. Чӣ ба хисабачаи ҷияни Эмомалӣ миллиардерай, барои очаш аппарат харида натонист? Вазир қарздорай ба очаи ӯро аппарат бихара? Значит, вазир во время корша исполнять караги неста. Это не просто так, Акмал. Ягон кор просто так неста. Ягон кор просто так неста. Гӯш кун. Акмал, ман ҳамин бародаре ку хайнам, аслан барои мо душман нест, як бародар аст, хай мумкин шароит вазъият ҳамин хел аст, мебро гап мезанам. Лекин дар бораи задани вазир куҷора ман ҳамон касе задааст, я, короче, его приветствую за это. Барои ки ҳамон вазир куҷора, ин вазирҳо ку на самом деле ино аслан маблағ ҳаст, ино ин бисёр маблағҳоро дузӣ мекунанд. Дар боло ку дуздӣ мешавад, лекин боқимондаи ино медузанд, боқимондааши ино медузанд. Ӯра на самом деле дуруст кардааст, ки задааст. Дар ин масъала ку, бародар, ман ӯ вазира ҳимоят намекунам, ҷура. Хайр, ман ҷура фаҳмидум, мантиқ гап дар киҷо мерад, ман ина фаҳмидум, дар бораи ноадолатӣ мерад. Шумо як чира бибинед: хоҳари Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки ҳамун президент дипломатҳо лечение мешидаги, духтури Тоҷикистон да больницада лечение шидаги аст. Уҷа на кислород камбудӣ буд, ҳичи камбудӣ нест. Беҳтарин духтурои дохил, духтурои хориҷ омада дар уҷа ура лечение кардагиянд. Ну, коронавирус своё забрал, вот всё. Акай ман 4 моҳ пеш аз ҳамин коронавирус мурд, яъне ки бигем ки ҳамун гуфтанд ки коронавирус, короче, документошда мурд. Яке бибинед, беҳтарин больницаи дипломатҳо лечение мешудаги, лечение нашид модараш, лечение ё омадан чӣ ба очай ман мурд, шумо спасать накардем гуфта, рафта вазира задиян. Вазира назадай вай, Акмал. Фахриддин вазира задагӣ нест, ӯ вазира худо, худо терези задагия. Акмал, бовар кун ку, ҳамуро касе зада, хубуш карда. Ман намедонам кияй ӯ одами ӯро задагӣ ку, ҳамун вазир хубуш карда, ӯро бояд вообще зада. Бовар кун ку, инвалидш мекарда, ман хурсанд будум. Вазиро ку, гӯш кун, ҷура, о хизмати хирсона ба худи Раҳмонов мекунад. Бовар кун, анами вазиро ку, бовар кун, ман ба ҷои Раҳмонов бошум ку, ина ҳами вазираш ҳозир тюрьма мекунам. Бовар кун, мардум агар ӯро 50% тарафдор бошанд ку, ҷура, 90% тарафдориш мекунанд. Бовар ки, ин вазиро, ин вазиро Раҳмонов ҳеҷ чиза намефаҳмад. Ино ҳамаш хизмати хирсона ба худи Раҳмонов карда истоданд. Мефаҳмӣ? Имрӯз ба як гап мебаранд, як каса тюрьма мекунанд. Гӯш кун, як авлод бар зидди Раҳмонов мешавад. Ту мефаҳми ҳамин чира? Як бегуноҳ тюрьма мекунанд, ки ино бурда, ино гӯё ки результат нишон медиҳанд. Мефаҳмӣ? Гӯё ки результат дар пеши президент. Мефаҳмӣ? Ин ҳама кор куҷора? Ба зарари худи президента. Президент ҳамин чизро дарк накарда истодааст. Фаҳмидӣ? Ман ба ҷои Раҳмонов бошам ҳозир ё мушовираш бошам, ман супориш ва мекунам, ки тамоми вазира ба ҳабс бигирад. Фаҳмидӣ? Барои ки анами худи вазирош ҷазир карда истанд анами кишвара. Инами одамои сохтара мебуроранд, ҳоли мегӯянд ку мардума иғво, ҷанг, ҷанги худи ҳамоно ташкил карда истоданд байни мардум. Мефаҳмӣ, бародар? Барои мансаб, барои вазифа. Э, аки Муҳаммад, мара ягон кас роӣ кардагӣ нест. Вай ҷавоб мега, ки саллара биёре, калара қади салла оварде. Бисёр ё аксариятуш ман ҳамаша дар назар додум. Вай мега, саллара биёре, калла кади оварисяр саллара. Вай правильно. Правильно. Гӯш кун, як чӣ кун, ҷур, як прямой эфири айлош кун, ягон намояндаи ҳамун наздикони президент барои гап занем ку. На самом деле, бовар кун, атрофош хизмати хирсона ба мо не, ба худи анаму президент кардиса, ҷура. Бовар кун, ба номи Алло, да, ин чиза ман бидуни ягон чӣ гуфта истодам, ҷура. Бовар кун, ин чиза бояд вай худаш дарк кунад. Мефаҳмӣ? Ино ами оппозитсия, ман инора открыто мегӯм, ки оппозитсия бояд дар рӯи парламент шита кор кунад. Ино рафтиян дар 200 000 километр ҷанҷол карда гаштиян, это неправильно. Баъд дуюм позитсия то ҷаноб использовать, айноби ҷаноб использовать дирӯз. Мара гӯш кун, ман мерам дар дарни парлумон кор мекунам, мешавад? Розӣ ҳастӣ? 100%, конечно. Партия никого не Эмомалӣ Раҳмон биброя, биброя Эмомалӣ Раҳмон. Қасам ёд куна конститутсияро бо бихапа як бори дига, қасам ёд кунӣ дар пеш ҳеч нест. Қасам ёд куна ки мухолиф оппозитсия баргарда дар дохили ватан, дар намиҷа дар парлумон мо регистратсияш мекунем, дар ҳамиҷа кор кунад. Суда бибора бига ки ями он чизи задаги террорист, террористо набудиян ё ислоҳхоҳ будиян, баргардан. Ма дар гуногун сохторҳои дохилӣ бигем, дар ҳами вазоратҳо ма аз ҳами оппозитсия одам таъин мекунам ки кор кунад. Это никто тебе не запрещает. Ман гуфтесум ку Эмомалӣ беста нами ҳайкалша мемонем дар ҳамуҷа. Баъди мурданшам президент интихоб намешава, яъне ёрдамчии президент интихоб мешава. Халос, ман намира мегӯм. Ранги чӣ буд, бигира фарзанд даф куна, домодша даф куна, набераву чабераву абайра ҳамаша ҳамҷа пайвазифо даф куна. Аз халқ, халқ да интихоб бита, халқ интихоб куна. Раиси вилоятҳоро халқ интихоб куна, раиси ноҳияҳоро халқ худаш интихоб куна, дигар сохторҳоро ҳамун раҳбарошона халқ худаш интихоб куна, на ин ки таъин шаванд, интихоб кунанд, шароит битан. Ма бирам хидма овоз намонам, ту хидта овоз намон, дига одам, халқ худаш интихоб куна, на ин ки таъин шава, уҷа марионетка таъин шава. Пус намояндаи халқ аст, халқ намояндаша интихоб кунад. Мешавад? Ма бармегардам. Конечно, ягон кас мешад намекунад ва айдур санг задан дар кор нест. Айдур санг задан дар кор нест. Бесто э чоплус, ту безор кади охе, ту иқа кунлеса ки иқа леси мон ҳамо Эмомалӣ Раҳмон фиам даҷҷол ховрава ай лесидана куни ва қичқичак шид, безор кади авая. Мон безор ҳами ту бори чоплус охи. Чӣ бесавод дига охе те нами ман бесавод ҳо ман қабул мекунам, ранги ранги ту кунлесак нестум охи. Ай ҳамун Раҳмонов да ту чӣ мераса? О кани хай мегӯи тебе это никто не запрещает. Кани Иззат Амон кани, Аҳмаҷони Раҳмаҷон кани, бародар инавози дар лабай. Фаррухҷон, агар ҳозир хитам дар ҷои ҳамун бошӣ кум гапҳо гап мезанӣ ҷура ва дар чунин вазъията его можно просить этого нашего брата. Э ҷура шумо як коре кунем ку бародаро, мо дар ҳамин эфир ку ҷура дигара таъхир накунем, барое ки душманӣ байни мо зиёд мешавад. Мо як баҳсҳои чӣ мекунем, як Не, ман ина таъхир накардам бародар, бале. Ман ина таъхир накардам. Бовар кун бародар да. Леса таъхир нест бародар. Э гӯш кун, бовар кун ҷура, барое ки ӯ дар ҳамин вазъият ҳаст, ӯ ҳама хел гап мезанад. Агар ту ҳам дар онҷа бошӣ ҳама хел гап мезанӣ. Ин бародар вазъияту шароит ҳама хел аст. Бовар кун ҷура. Ин дар Россия агар роҳи, агар як роҳи чӣ мегӯянд, як ҳамин масъаларо як грамотно образованно агар чӣ кунем, баҳс кунем ку, шояд ҷура вазъияти мо беҳтар мешавад. Мо ба ин баҳс, ба ин мисол якдигарро таъхир кардан ку ҷура, бовар кун мо ба ягон ҷо намерасем. Оли иҷа зиддияти мо зиёд бародар Муҳаммад, бародар Муҳаммад, бародар Муҳаммад, оли и бародари Фаррух таҳқир накард. И ҷони гапа гуфт, ҷигари гапа гуфту худат ҳамин бародарро дастгирӣ кардӣ. Ира ина ҷаноби олияи қавра ира дастгирӣ кардӣ. А дастгир кардани ту, гӯш кун бародар, гӯш кун, таҳқир кардани Фаррух мешавад. Мефаҳмӣ? Дастгир кардани ту таҳқир кардани ӯ мешавад. Барои чӣ бугӯ? Барои калонсолӣ надорад эътиборӣ бародар, ту дуруст бифаҳм. И касофат 4-3 соат чи дар ҳамин эфирай. О и бадбахт и хезвона наброра, и хезвона наброра, налесаву ҳамин леси калта бадбахта дар пешаш агар амният ҳам шиштагӣ боша, ҳам як саат бики басай биро даф шавқи. 3 соат гуфти бародари Фаррух ки 3 соат дуруст нест бародари хеле чоплусӣ. Иш мефаҳмӣ? Ман фаҳмидам, фаҳмидам бародар. Ман гуфтам чӣ хел фаҳмидӣ ки ту бо мегардӣ мегӣ ки ёро фаҳмидан дар ку, ёро простите нест хеле одамора. Хеле одамора ошибкаи калона главныйра мекуна Астанаев. Мефаҳмӣ? Барои чӣ бугӯ? Барои ки и бояд хелиёра ба чеҳра даъват куна. Ҳамин дарҳол бикшаш ранги Муҳаммад Иқбол. Дарҳол бикшаш ба чеҳра бикшаш. Ин бародар Фаррух дуруст қайд кард. Дуруст қайд кард ки гӯш кун, гӯш кун бародар, гӯш кун, гӯш кун. Фаррух дуруст гуфт. Лекин ҳозир худо дар ҷои он нафаре ки аз мисол Раҳмонов дифоъ дорад ку, агар худо дар ҷои он бошӣ дар вазъияти ӯ, ту шояд аву зиёдтар уже мисол ӯро дастгирӣ кунӣ. Ҳолатҳое мешавад ки одамо маҷбуран мебаронанд гапа мегӯянд. Ту ҳамин чиза бояд бифаҳмӣ. Э дӯстам, ман хужи и бародар шояд кунам, Аллоҳ шоҳид, бубахшам, хужи и бародар кунам, бале, бале, вале соат тамом ё ки ним соат ё як соат, 3 соат и айрӯи инсоф нест, бародар. Гӯш кун, фаҳмо, гӯш кун, бародарам, гӯш кун, туро дар баро шинанд, ту мисол дар баро шиштаган гуфти гапо ки ҳамин тапонча дар бари гӯшт мондагай, ту чӣ кор мекунӣ? Э беномус нестай хеле, чо мекунӣ, хеле гап хабарҳои хеле нестаю хеле ёра фақат маҷбур не, ҳамин як соат мекунем беномуса. Бародаро, биён як кор мекунем, бибинен да. Хелиёра даф ки бурора, мақсад хелиёра бурор, бародар, бурор даф шон ки асаб. Як дақиқа мебурор, ман як чира гум. Агар ки мо ин рафтор дошта бошем, ё ту бо мани ё душмани мани, мо аз Эмомалӣ ягон фарқ надорем. Ҳама хел аст. Вақте як инсон 10 соат мешава, 20 соат мешава ва фикр дора, ақида дора, назари худаш дора, мо демократия мегем, демократия бояд озод аст, яъне ки озод аст. Дуруст, ин ҷиҳаташам ҳаст. Намешавад комету бо мани бест ҳамиҷа, комету бемани бибро бира иҷа. Мо халқа намешавад ду тақсим кунем, тарафдори ман ё ки тарафдори Эмомалӣ. Халқ халқ аст, яъне ки глава и гуфти ҳаму гапо ё отдельно бошанд, халқ бояд отдельно нашавад, тақсим нашавад. Худ тарафдори ма аст, худ тарафдори Эмомалӣ аст ё худ тарафдори дигар ҳизбу ҳаракат аст. Набояд мо ёро хел халқа тақсим кунем. И бадтарин чиз аст. Агар мо ирози чоплюс бигем, тарафдори моро Эмомалӣ бибирояд, чоплюс бига тарафдори Эмомалӣ, пас иҷа мешавад миллат чоплюс, мо мемонем. Биёен ҳамин чизоро аз байн бардорем. Им ҳамватан аст, фикраш тарафдори Эмомалӣ аст. Қанд табза тарафдорӣ ки оправдат ки ҳамин и ҳақи не ки куҷое ки ҳақ зади бо далел гап задӣ, мардак бишава қабул куна, гӯя ки ҳо хай дар ҳақиқат ҳам хел будааст. Не ки Раҳмонов ина диктатор нест. Бародаро, бародаро, ай Аллоҳ битарсе, ба худо ҳамин бародари Астанаев ноҳақ гап зест, ба Аллоҳ қасам ноҳақ гап зест, бародар. Дуруст шарти масъаларо дуруст шарҳ бите, бародар. Бибин, тогда кори Эмомалиро мо туғри қабул кунем. Кадоми қатъи ӯ нест, душмани ӯ аст, террорист аст, экстремист аст, суд мекуна, маҳкам мекуна, қудрат дора. Пас ки и фикре ки худат дорӣ ки мо ки ӯ қудрата дошта бошем, пас мо ҳам ёра бигирем, террорист, экстремист бизанем, маҳкам кунем. Не, ака пайрави ҳам кофир, ҳами ки пайрави кофир кишиди, кофир рафтан гири, кофир мешавад ака Астанаев. И пайрави ҳамун кофири аст. Пайрави кофир ҳастан мусалмону кофир ба акай Астанаев, ямину бестуда ака. Ҳастан мусалмону кофир. Кадоме ки ҳамин кофира пайрав кади, қатъи кофир шинхез кади, там кофир мешавад. Ман ташабба биқавмин, ман ташабба биқавмин фаҳува минҳум. Кадоме ки қатъи сухани паёмбар ай. Иш мефаҳмӣ бародар Астанаев? Ба ин рафторе ки мо мекунем, агар ки ҳамин фикр дошта бошем ки коми ба ман аст, дӯсти ман аст, коми бе ман аст, душмани не, касе бо ман нест ака. Ватансозӣ накунем дигар, барои ки далел овардасти, далел ака мана ман дар ту бо ман да ту бо далел гап зан ака, ман да далел биёр, чизе ки ман намефаҳмам, ман қатъи ту противоречит кардаистам ака, ман бояд қабулш кунам. Ҳамин инсонам ин 5-6 моҳ, 5-6 моҳ шуда миллат ай ин безор ай. Ин ҳамун якта ба шумор ҳамун хел миллат ҳастанд. Чида намедрояд як миллате ки босавод, бо тарбия намедрояд, намешинад, суҳбат намекунад. Ин як ҳамун чоплуси ҳамун 5-6 моҳа ай. Ира дигар дар ягон ҷо қабулш намекунанд, ин ҳамин дар барномаи худ дака қабулш мекунӣ, медрояд ин мешинад, ин ҳаминҷо чақчақ мекунад. Агар 100 сола боша Эмомалиро тарафдорӣ куна ё бирава намедонам сага тарафдорӣ куна, пишка тарафдорӣ куна, ин шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва ин ҳақа и дора. Инҷа намешавад мо бигем ки кадоми тамом кофир кофир мешава, ӯ пеш кофир рафт салом кард, ӯ дигар мусулмон нест, дигар мо ӯро қабул надорем. Э бародар, мо давлат сохтание. Не, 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 ака Астанаев, ира ира намегӯм, ман ай демократияшам безорам, яъне ки қабул надорам, демократияш мада маъқул нест, системаи демократӣ, системаи исломкратиям намешава. Ман як системаи инсонкратия мехоҳам бисозам ки дар ҷомеа ҳар хел инсон битона зиндагӣ карда. Чӣ тарафдор, чӣ бетараф, чӣ диндор, чӣ бедин, чӣ христиан, чӣ мусулмон, чӣ католик, чӣ вообще-то ту гуфт, ҳамаи инсон як ҳуқуқи озоди зиндагӣ кардан дошта бошад. Мову тура, бародарҷон, садқаи исломкратия кина. Аҳсан ба ҳамин гапот. Садқаи исломкратия. Ҳамун исломае ки мо демократияи ҳақиқӣ мешем. Ана ҳамун гапе ки гуфтим, мо мехоҳем инсонкратия кунем, ҳамун инсонкратия исломии ҳақиқӣ дай. Ислома дар ҷа қуш накӣ. Илтимос. Мо дӯст дорем. Таҳқир накунем, таҳқир накунем. Задестан коме ки чӣ намекунанд, задестан коме мачид намерава, задестан ман навора мегум, исломӣ меган. Ман ӯ хеле исломӣ. Ҳамин маънои ислом чи аст? Маънои ислом чи аст? Останаев, як дақиқа, ҳамин маънои ислом чи аст? Маънои ислом, бародар, агар ту савола мада донӣ бошӣ, маънои ислом и тамоми амрҳои парвардигора итоат кардан, и маънои исломай. Ва ман ҳоли афсӯс ки ҳаминро ман ҷавоб додам, ки ай ту пурсидани будем, ки ҳаминро худат медонистӣ. Дар ҳол як саволи дига тебо гӯш мекунӣ, дуюм саволта. Ин ростӣ аст, ин ростӣ аст. Ҳамин ислом, исломгаро мегӯянд ку, аслан исломгаро гуфтан, аслан худи ҳамон одамое ки исломгаро мегӯянд, маънои ҳамина мефаҳманд. Исломгаро гуфтан яъне ки ҳақпараст гуфтан аст. Исломгаро, исломи худаш ростӣ аст, ҳақиқат аст. Мегӯянд ин исломгаро аст. Ҳамин баъзе чиҳо ҳастанд ки баъзе кормандони мақомоту дигар дигар мегӯянд ин исломгаро аст. Вай худи бесаводон намефаҳманд, ки ҳамин калима худаш, калима исломгаро гуфтан яъне ки ин ҳақпараст аст, ин рост аст. Маънои ислом ҳамин аст: ростӣ аст, покизагӣ аст, ҳақиқат аст. Барои ин, бародаро, аслан мо аслан дар ин баҳсҳои, аслан ин баҳсҳои ин сиёсат ку, бародар, бисёре аз чизи чӣ мегӯянд, як чиз як бисёр як чизи чӣ мегӯянд, як олудаи ҳамаи мисол чиҳо ҳастанд. Барои ҳамин мо дар аслан ин баҳсҳои сиёсӣ, баҳсҳои чӣ, бародар, аслан ислома дар инҷа дар байн набиёрем, да, барое ки мо аз ислом хеле дурем. Мо аз Бале, бале, не, яке ҳоли инҷа мо мақсад худат ки савол додем, саволи худта ҷавоб мо хеле дурем аз ислом, бовар кунем да. Агар мо аз ислом ягон хабар медоштем, агар бохабар мебудем, мо то ин дараҷа намеовардем, минната намерасондем мардума. Бовар кун, бародар, да, баъзео ислом гуфта, бовар кун, ҳам хел корҳое кардаги ҳастанд аз ҳамон ҳоҷию. Як савол дига бутум: ҳам 28 давлати арабия ма ислом хабар надоранд, чӣ хел аст ҳамино? Э, бародаро, вай аксариятш ку, бародаро, худат медонӣ ки арабо чӣ коре, чӣ корҳое кардагӣ нестанд, паёмбари мо чӣ корҳое кардагӣ нестанд, мардума чӣ муборизаҳое бурдагӣ нест. Мо дар рӯи ислом бо набояд бинем, акай Астанаев. Мардуми араб, бародар, ку ҳамин мардуми араб о мусулмонанд, ту хел гумон накун, бародар, мефаҳмӣ? О чӣ қадар фирефтаи манами чи ҳастанд, моли бино ҳастанд. Ҳамин аҳволшон ранги аҳволи мо ҳаста. Барои ҳам мегӯм, ки бози саволи шумо, гапи шумо дам савол пайдо шуд, ки агар мо мисол ислом сахт хабар медоштем, яъне дар аҳвол намезадем ва арабо аз мо дар аҳволошон бадай, давлатошон яки иём. Аксарият мардуми араб охи, бародаро, хайр, маъмул давлатҳои агар бузург ина Дубай дигар рафтагӣ бошӣ, бин ки арабо мисол ба чӣ кору бор машғуланд. Оно аслан чӣ мегӯянд, ана додаи молу мисол боию мисол манами чӣ шудаги ҳастанд, би чӣ коро мекунанд. Ҳозир хоҳ ака Астанаев, панҷ араба мебиёрум, ина инҷо панҷ араба мебиёрум. Аксарияти арабо ку, бародар, дар пеши ҳамин Амрико, мисол дар пеши Амрико ҳамин куз истодагианд, камтар груб ҳам шавад, бовар кун, мефаҳмӣ, чӣ қадар мардуми Фаластин, мисол чӣ қадар мардуми Фаластини мисол кушта мешаванд, леки хапанд. Ту дидӣ ки ягон давлатҳои араб хеста ягон ҳамин масъалаҳоро, мисол ягон сиёсии ҷиддӣ мисол дар миён гузошта бошад? Не, бародар, ҳамуш шайхҳоро дидӣ, шайхҳои араба миллиард миллиард доранд, леки парвои мисол мусулмон надоранд. Бародар, ту гумон накунӣ, ки ҳама арабо мисол чӣ ҳастанд, содиқ ҳастанд дар дин. Не, бародар, иштибоҳ мекунӣ, бародаро, бовар кун, хиёнат аз ҷониби оно бисёр шуда истодааст бар ислом. Бародар, тарафдори ҷаноби олӣ, охир сухан та бугӯ, бародар. Чӣ гап занум та, Акмал? Охирон суҳбат ма гап занум. И фаруқа гап зан, ки ҳурмуз кара гап зану. Ҳама бародару дар амони Худо бошед. Охир сухан ба ҳукумат, ба мардум чӣ аст? Ба мардум ман намехоҳам ки гашта дар ватани мо дар Тоҷикистон ҷанги ҷанҷол боша. Бояд якдигарфаҳмӣ боша, тамом. Хай, барои ҳам намехоҳӣ файрод ки биёд тенҷ оромона, ҳама каса сарҷамона равем, ҳама ҳаққи ҳуқуқимонро дифоъ кунем. Ту бори намхали, ту бори намхали бародар қабул ки камбудия бу ки дар ҳақиқатан қабул ҳаст. Бихезе қатъи ине гурӯҳҳо неу биё адел нейна. Бо бара тафриқа бар мардума бедор. Боз як дақиқа. Пайғому то охирон ҳукумат дам як бор як пайғом бития. Ҳукумат ягон пайғом дорӣ? Ма конечно ман мехоҳам ки шумо баргарде, биёед ҳамаи шумо бародарои моед. Ҳукумат мегӯм, ма дане. Ман имрӯз пага, пагаи дигар, рӯзи дигар кай кишид бармегардам. Ҳукумат ягон пайғом дорӣ? Ҳукумат чӣ пайғом дорем? Ҳукумат ама тенҷай. Шумо ҳам гарде биёед бо ҳам шавем, тамом. Акмал Остона, гӯш кун. Ман ҳукумат ошибка надора. Ҳукумат 100% аҷоиб гап мезанӣ. Остона, ҳам аз забони ҳам аз забони бародар, ҳам аз забони худам мегӯям ки ҷурам ба ҳамон ҳукуматиҳо ки ба мардуми худ, ба миллати худ раҳм кунанд, барои ки ин дунё поянда нест. Мо ҳаме мо гузаранда ҳастем. Ба хотири мисол оянда, ба хотири наслу асли худ бояд раҳм ба ин миллат кунем. Тансиҳат бошем бародаро, Худо нигаҳбон. Аллоҳ нигаҳбонтон. Хуб бародар. Ки бародар мухолиф бифармо охир суханта. Баъд чӣ бугум охи, ман як ин бародари Фарух, ин акамон агар ягон сухан дошта бошад гӯш мекунем. Вале ман ҳамиқа худда гуфтанем ки илтимос ҳамихели одамое ки бисёр дар тӯлонӣ мекашанд баҳсшон ва якравӣ доранд ва ёра дар пешон ку медонӣ, мисол амниятай, қаврай, балоай, шиштагиай, гуфти ӯ ки мега тапочара монда. И асри 21 ҳози хеле нест. Ҳози ҳами и бадбахта ҳами гуфти ҳами акай Фарух ки агар ҳами бисёр чоплуси, агар суперменам бошам як саат бика даф шавхи бира, аки 3 саат 4 саат кишид, и абарзетӣ мешавад. Барои вай худа дар иҷа сарчашмаи чӣ мешавад, чӣ мегӯянд, асабвайронкунии бародаро. Ҳамвора ту бояд дарҳол даф кунӣ. Асаб вайрон нашавад бародар. Не, хайна гап зан охи акай Фарух, гап зан худат. Анами Эмомалиам айнан ҳамин чиз аст ки гапа гӯш кардан намехоҳад, тоқат кардан намехоҳад ва бигӯем ки нақ гуфти террорист, нақ гуфти экстремист, нақ гуфти. Ман баъзан ҳолатҳо мегӯм, ҳамин атрофа нигоҳ мекунем ки чӣ рафторо мекунанд тарафдори ҳукумат қатъӣ. Ман баъзан ҳолатҳо таҷиб мешавам ки агар мегӯм ки ино сари қудрат мебуданд, Эмомалӣ оппозитсия чӣ кор мекарда бошанд? Яъне ки ба фикрам ҳолиам Эмомалӣ камтар карда истодааст, ё двойной мекарданд. Яъне ҳамхел фикрро меояд. Барои ҳамун таҳаммула ёд бигирем. Аввалин чиз барои инсон аст таҳаммул кардан, яъне таҳаммулпазир, гӯш кардан, мухолифта гӯш кардан. Як инсоне ки ба ту мухолифат мекунад, ӯро гӯш кардана бояд ёд бигирӣ. Намешавад бизанӣ буброриш, бизанӣ буброриш, бизанӣ. Мефаҳмӣ, ҳамун инсон шояд иштибоҳ карда истодааст. Намегӯм пистолет мондагӣ аст, шояд иштибоҳ карда истодааст. Вақте ки қатъита дуруст гап мезанад, ҳозир дар тасаввуроти ӯ мо мардум мухолиф ранги Эмомалӣ тофта истодем. Эмомалӣ ранги одами хуб. Барои чӣ? Барое ки мо ӯро ход наметем, мо ӯро гапзанӣ намемонем, мо ӯро таҳқир мекунем, мо ӯро сир мекунем, мо ӯро намедонам издеватсияшон мекунем. Пас бародарам, дигар охе ман даъво аз Тоҷикистон дорам, ҳамин ахмақам боша, и тоҷикистони аст, охе дар дохили Тоҷикистон аст, и ҳамватанам аст. Агар ки хар боша, пишик боша, маймун боша, ахмақ боша, и ҳамватанам аст. Ман фардо ки президент шидам, ман инамира бояд ба инами тамоми ахмақиш қабул кунам, иравам бугум ҳой шаҳрванд аст. Ман намешавад пага бугум ки ёша даф кунем, созо шаймоай, безебо шай шумо. Намешавад тақсим кард. Не охи, ман ҳайрон мешам. Ба худо шарти масъаларо дуруст намефаҳмӣ ё дуруст мефаҳмӣ ю қазияро дига си. И хелиёра мегум ку худат ровии и барномаи чӣ мефаҳмӣ бародар? Ай ту бояд зирактарини зирактарин бошӣ. Рови ман рови не. Худат бояд зирактарини зирактаро бошӣ. И хелиёра ҳамин бисёри бисёр ним соат вақт метӣ. Барои ки ё то охири барномаро яравӣ мекунад. И хеле яравора ку Дар қапи миллат биғалта, дар қапи баъд ҳукумат ки тинч, ёра лағат зада, лағат зада, баъд ростшон мекунӣ. Ёрам хеле каҷа кардагиам, ки ё барои аввал сара вайрон мекунанд, як ёра бародар. Вале ман шарти сирри асрори амира бугумад, ира ку ҳама ку медонам, зирактаро, не ки бо ман як бор дигар чӣ мекунам, то хабардор мекунам, то и хелиёра специальный КГБ медурора дар ҳамин байни ҳами мисол чизо, ки фикр ақидаи ҳамин бародарое ки 10-12 нафаре ки медурояд, я нақшае мекашанд, а я фикр фикрҳо ки мешавад дар байни ё ёра специально медуроранд, ки фикрҳои ҳамёра парешон кунанд. Барои ҳамин ёра ҳамин як бор мнениша мегири, 20 минут, 15 минут дафш мекуниша, диди ки ҳамун яравира кадеса дафш мекунӣ. Қабул, бародар, иншолло ки ҳам хел. Ҳайна бародар Фарух гап зан охи бо. Ташаккур барои худу, ташаккур, бародари азиз, то ки боз. Саломат бош, саломат бош. Хоб ки боша, бародари азиз, митари чандтои инсонҳо ҳастанд, ман медонам, пештар ҳам хел мухолифатӣ мекарданд дар зелову дар дигар ҷо ва имрӯз бигем ки 100% тарафи, бигем ки, оппозитсия баргаштагӣ ҳастанд. Ҳамунорам КГБ маҷбур мекард, ҳамунорам амният маҷбур мекард, як дуздӣ карда дар даст задагӣ буданд. Вақте ки мо ки нарм рафтор кардем ҳамроҳшон, ки суҳбати хуб ки кардем, ӯ ҳам оста-оста омадан, фаҳмидан чӣ гап аст, ки мо медонем, ки ӯ мисол хай ба як ёшигарӣ спискаи милисиҳо да ғалтидагиай ҳам хел тела мекунам. Барои ҳамон охи и як бор бошад, ду бор бошад, и ҳам 5-6 моҳ шуд, мебурояд, гап мезанад, ира дар тамоми ҷо уже бордага қатъи хубам гап задагиам, мулоимам гап задагиам, дағалонаам гап задагиам, ба ҳар гуна. И дар ҳамун Россия дар куҷое ҳаст, бигзор боша, ҳам куҷоеша қабул кунад, куҷоеша накунад. Баъд нисбати чӣ гуфтам, бародарҷон? Ҳамаи чиза мулоим мулоим кунӣ, агар мулоимш хуб мешавад, барои ҳамо сахт. Не, ҳама чиз намешавад, не, ҳама чиза намешавад. Куҷоеша дар коре баланд рафтан дар коре, бародар, дар вай ҳаста, вай бевай намешавад. Барномаи ма баланд намерав, ма барномаамда баланд намеравам, ҳамватан. Хай, шумо не, мақсад ин барнома барномаи мардумӣ аст, охи мардумам ҳақ дорад ба фикру мардум гап задан. Худат ӯ ҳақиқата мулоим гап мезанӣ, чӣ хеле мефора гап зан. А мардумӣ ки боша, мардум дуромада фикру назари хича бояд гап зана. И да уҷа мардума провоцировать кардеста, мардум да уҷа ҷӯшидестиян, ӯ медорем, ӯра ӯ хе намемонанаш. Бигзору. Баъд нисбати ҳамин ислом гуфтанием, ки бародарам, ман ку савод надорам, саводи ҳамин исломӣ, ба фикрам худам ҳамин чени ман надорӣ. Хубуш мешид, ки ҳамин тараф санг назанем. Аввал ҳадафи ман, ҳаракати ман ҳамин ҳамин мухолифа, ҳамин муборизада якум аввалтарин дараҷа аста ислом дар Тоҷикистон таҷовуз шудагӣ, поймол шудагӣ аст. Якум ҳадафи ман ҳамин аст, бародар, ман ҳамин дар омадагим. Аву толибон, кадоми арабо чӣ коре мекунанд, намекунанд, исломиҳо ҳастанд. Илтимос, хоҳиш мекунам, бародар, ягон тарафи ислом беҳтараш меша хуб. Бародар, анами чиза ислома дар Тоҷикистон поймол кардан, инсонҳои ходимои дин кардани кора барои ноустувор буданшон буд. Агар ки мо инаёра ки гап мезанем, хатогиёшона ягон гап мезанем, ин маъноеро надорад, ки ислом бошад, ё ки мо мегӯем, ки исломе ки унаво сохтестанд дар ҳамсоя давлат, мо утари намехоҳем. Яъне ки иам маънош мо ҳама мусулмон ҳастем, фарзанди мусулмон ҳастем, Тоҷикистон ҳамаш мусулмонӣ аст ва берун аз мусулмониам дар Тоҷикистони мо дигар дину ақидаву қабилаву чизҳо зиндагӣ мекунанд. Ин маъноро надорад, ки мо биёем бигӯем, ки ранги толибо вори ё ки чӣ нами исломи мара қабул мекунӣ ё риш мемонӣ, намкора ё барои инсон. Ислом маҷбурӣ нест, бародар, ислом маҷбурӣ нест. Пас дар Афғонистон исломӣ нест, пас дар ҷое ки маҷбурӣ карда истодан исломӣ нест. Анами инсонкратияи мо боша, бояд ҳар як мусалмон битона ибодати худша, фарзандша дарс бита, мачити шӯй боша, бирава намозакша бихона, корша бикуна. Унав христиана, уна крестакш дар гарданакш, кашол серкфак шӯй боша, бирава гудакша бара мекуна. Як инсон озодӣ боша, озодикратия, инсон. Бале, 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 бале. Мақсади гапи ман, ман гапта фаҳмидам, ман розӣ ҳастам, не ки мақсади гапи ман гуфтаистам, ки ду таҳқир шида ҳаминҷа. Инсонкратия, на демократия мехоҳам, на инсонкратия мехоҳам, на исломкратия. Ҳар чизе бошад, дар куҷо добавка мешавад, чизе хуш мешавад. Дар дини ислом, дар ислом на ба ин шӯхию бозӣ надорад. Бале, барои ҳамқа эҳтиёт шавем, барои ҳамқа эҳтиёт шавем. Ислом шӯхию бозӣ надорад. Бародаро, она ҳамсояҳо Афғонистон ҳастанд, ки ҳастанд, иншаалло, ки ҳамаш хуб мешавад. Аллоҳ нигаҳбонат, бародарон. Ташаккури зиёд барои худо нигаҳбонат, барои ки 6 соат мешавад дар ҳамиҷа. Саломат бошед, дӯстои азизам, бародарои азизам. 6 соат мешавад. Боқӣ одамо дар охир хеле зиёд омадан, мехостанд гап зананд, разбор кунанд. Дар ҳамин мардум як чиз аст, ҳами як ҷо ҳами камтар кашокаш боша, ҳаминҷара ранги кинои индийский яку ҷанг мешавад, гирдиш пурри одам мешавад, ки як минута як минута та ҷамъ мешаванд мардуми мо. Баҳрҳолу, бародар, як бародари мо, бигем, ҳамватани мо камтар маст буд, задагӣ буд, ха, як ненависти худаш буд ба миллатгароиш. Бигем, ки ин чиз дар ҳамаи давлат, яъне дар ҳамаи миллат дида мешава. Ин чиз вақти зурш биёд, сразу аз миллат, аз дигар ҷо, бигем, қаҳрш кунад, то зинаҳои боло да меброя, мерава. Ин чиз дар ҳами ҷамъ аст, дар Аврупо ҳам ҳамин чиз аст. Агар як қаҳрш кунад, бигӯяд, мега, ки ту дига миллати. Россияда ҳам аст, Қазоқистонда ҳам аст, бигем, ки ҳама ҷо даст. Ҳамин проблемаҳо бисёр инсонҳоро дур мекунад. Ҳамин проблемаҳо моро дур кардагӣ аст, бисёр дур кардагӣ аст, барое ки дар Тоҷикистони мо халқ зиндагӣ мекунад, лақай зиндагӣ мекунад, бигем, дигар миллатҳо, қоңрот зиндагӣ мекунад, қазоқ зиндагӣ мекунад, қирғиз зиндагӣ мекунад, узбек зиндагӣ мекунад, ҳар як миллат дар уҷа зиндагӣ мекунад. Ва вақте ки моро зур омад, аз миллати ӯ таҳқир кардан, ин кори як номардӣ аст. Агар ки ту лично гап дошта бошӣ, мада ту мебуромадӣ, қатъи худам гап мезадӣ. Ва мега, ки ту уҷа хандидӣ, истодӣ, ӯра ҷанг дохтестӣ, дигар кор кардестӣ. Ман инҷа гирякунӣ набуромадам, ман инҷа мотамгирӣ набуромадам, механдам. Там биханд, ҳақ дорӣ, ягон проблема надорам. Ва иштибоҳи аслии мо, бигем, ҳамин аст. Ҳамин чиза бояд мо байн бигирем, барем, яъне ки ту бо мани ё душмани мани, ин чиза бояд бигирем, партоем ва кӯшиш кунем, ки як инсонкратия, як инсонӣ бисозем. Як мо бояд як ҳамватан бошем. Ӯ номи Тоҷикистон мешид, ки иваз боша номаш, намедонам, як дигаристон боша, як дигаристон боша, ягон номи дигар боша метонист. Леки замин яктае, ки дар ҳамун замин ман таваллуд шидам, там таваллуд шидагӣ, ман дар ҳамунҷа калон шидам, там дар ҳамунҷа калон шидагӣ. Забони давлатии ма забони тоҷикӣ аст, яъне тамоми қонун, қоидаҳои ҳукуматии мо, ки бо забони тоҷикӣ аст. Ва тамоми эҳтиром, бо забони тоҷикӣ ҳамаи барномаҳом забони тоҷикӣ хати гап мезанам, барое ки забони давлатии ма аст ва забони модари ма. Бисёр одамо талаб мекунанд, менависанд дар комментҳоам, ки мисол барномаҳои узбекӣ ку, барномаҳои дигар кор ку, дигар кор ку, ин кор ку. Не, ман ба дигар забон барнома намекунам. Гарчанд ки агар забони қалғии ман бошад, ба ин забон ман барномаи сиёсӣ намекунам. Агар ки ман ягон чахчах агар бигзаронам, просто так гап занам ба забони худам, шояд ки гап занам, ки як каналам да ягон просто так як суҳбати дӯстӣ гуфта, суҳбати қалғӣ гуфта бинависам, як суҳбати қалғӣ, аз сиёсат берун шояд гап занам. Аммо вақте ки ман дахолат дар сиёсат ва корҳои давлатӣ ва, бигем, ки умуман дар ин дахолат мекунам, и забони давлатии ман забони тоҷикӣ аст, яъне ки ман ба ин забон гап мезанам, барое ки ӯ забони давлатии ман ҳаст. Тамоми мактаб, тамоми идора, тамоми корхонаҳо ба ана ҳамин забон идора мешаванд. Фарқ надорад, ки уҷа тамомаш узбекнишин боша, қирғизнишин боша, қазоқнишин боша, ҳамаш тамоми ҳуҷҷатгузорӣ ва, бигем, ки яъне забони давлати ма. Ба тамоми эҳтиром ба давлатам ва ба забони давлатим, ба тамоми эҳтиром, барои ҳамон ҳамаи барномаам ба тоҷикӣ гап мезанам. Бале, як хел медуроянд, суҳбат мекунанд, ҳамроҳшон суҳбат мекунам, аммо ба забони тоҷикӣ мегзарам, барое ки забони тоҷикӣ и забони давлати ма ҳаст. Ин чиза фаромӯш накунем. Мо ба ягон забони дигар Ба забони узбекиву ба дигар чиз ман барнома намекунам, барномаҳои сиёсӣ, яъне гап намезанам дар сиёсат дар ин бора ба забони худам ё ки ба забони дигар чиз. Барои чӣ? Барои он ки ин аз нигоҳи ман тамоми эҳтирому эҳтиромоту муқаддасоти, бигӯем ки, давлатамда туф кардагӣ ҳисоб мешавад. Ман дар хонаам бошам, метавонам гап занам қати оилам, қати очам, апау, хоҳар, акам, забони не ки ҷои кор, вақте бигӯем ки суҳбат, барномаҳо, ин забони давлатии ман мешавад. Ман забони давлати худма эҳтиром мекунам ва бигӯем ки забони давлатии ман барои ман як забони болотар аст. Агар гарчанд забони модарии шумо бошад, забони модарии ман дигар бошад, аммо забони давлатии ман ҳаст. Барои ҳамун, дӯстои азизам, ҳеҷ вақт кӯшиш накунед ягон инсон ки ба ин забон видео ки. Ман забон қазоқӣ медонам, забони узбекӣ медонам, забони туркӣ медонам, мисол дар бораи гап задан забони русӣ гап мезанам, метавонам ки русӣ гап занам, гарчанд агар шикастаам гап занам, забони полшагӣ гап мезанам. Ман наметавонам ки проблемаи сиёсии давлати худма ба дигар забонҳо бихезам бирам ё ки забони модарии худам қати бихезам гап занам, ки мо бигӯем ки дар уҷа мисол як камтар ҳастем. Шояд ки як қалғо бифаҳманд. Ман агар забони қалғи қати гап занам, якчанд қалғ мефаҳмам, дигар ӯра на бигӯем қирғиз мефаҳма, на қазоқ мефаҳма, на тоҷик мефаҳма, на дигар кас мефаҳма. Давлати мада зиндагӣ мекардаги инсонҳо ё намефаҳманд дигар. Ман вақти забони давлатим қати гап мезанам, дар инҷа ҳар як шаҳрванди давлат қарздор аст, қарз аст дар калаш, қарз ва фарз аст ки забони давлатиша бояд бидонад ва гап зана, бидона, бихона, бинависа ба забони давлатиш. Агар ки ба баробари ӯ ки ба забони модарии хичам агар мактаб боша, узбекиву қазоқиву қирғизӣ, ӯро ҳам ҳақ дора биомӯза. Неки ки дар ӯ давлат ки ту бояд кор кунӣ, фаъолият кунӣ ва оянда дар уҷа бояд ту хизмат кунӣ ва зиндагӣ кунӣ ва ҳуҷҷат кунӣ, ин ҳамаш ба забони давлатии тоҷикӣ мегзарад. Ина набояд инкор кард. Барои ҳамун ман дар тамоми кору фаъолияти зиндагим ки дахолат ба давлати ма дора, ман ба забони давлатии тоҷиким гап мезанам, дигар ба забони модарии хидмам гап намезанам. Дар ҳамин ҷа суҳбата ба поён мебарем. Ба тамоми эҳтиром ба дигар забонҳое ки дар Тоҷикистони мо ҳастанд, бигем ки узбекиву қирғизиву қазоқиву русиву ва ғайра забонҳое ки ҳастанд дар мо, ба тамоми эҳтиром ба ҳамаи забонҳо, ба тамоми эҳтиром ба ҳамаи қавму қабилаву миллатҳое ки дар ватани мо зиндагӣ мекунанд, аммо бигем ки забони давлатӣ дар корҳо ва дар ҷомеа суҳбат кардан, дар байни ҷомеа, и танҳо забони давлатии мо тоҷикӣ аст. Ман ба анамо ҳарф зада истодам ҳамроҳи шумо, дӯстои азизам. Боқӣ ҳамиҷа ҳамамона ба худо месупорем, ҳамватанои азизам. Баҳс бигем ки ҳар тараф рафт, як тараф наистод. Суҳбат, мардум озод буданд ва кадоме таҳқир кард, кадоме таҳқир накард. Ба тамоми эҳтиром мегӯм ки аз ин ба баъд, дӯстои азизам, дар барномаҳое ки мисол ман мебарам, якдигарро таҳқир накунем, кӯшиш кунем ором суҳбат кунем. Як соат места, 2 соат места, мо ҳаққи як инсонро ограничить кардани нестем. Он коре ки Имомалӣ кардагӣ аст, ҳаққи моро дар Тоҷикистон ограничить кардагӣ аст. Мо бояд ин корро такрор накунем ки ҳаққи каса ӯ ҷоеда ки мо власть дорем, ӯ ҷоеда ки мо тавоноӣ ограничить ё ки продлить кардан дорем, мо ограничить накунем. Ман ҳамаи бародарома, ҳамватанома як хел мебинам, чӣ тарафдори Эмомалӣ боша, чӣ муқобили сиёсатҳои Эмомалӣ боша, чӣ тарафдори сиёсатҳои Эмомалӣ бошад, ҳардуш барои ман як хел аст. Барое ки ҳамаи мо ҳамватан ҳастем. Эмомалӣ меоя мерава, ман меом мерам, сиёсат ҳам меоя мерава, иваз мешава, аммо шумо, мо Берун аз ҳамаи и як ҳамватан мемонем. Агар ки сата президентам иваз шава, фардо фарзандои мо ута ҳамватан мемонанд. Мо намешавад ки аз пишти сиёсат, аз пишти тарафдори як кас бояд ба ҷанҷол бошем. Бале, мухолифи фикрҳо будан ҳақ дорем. Мухолифат кардан дар фикрҳо ҳақ дорем ба далелаш. Агар ки далелам надошта бошем, ман розӣ нестам фикри тида гуфта истоданда, идам ҳақ дорем. Аммо ҷанг ҷанҷол карданда ҳақ надорем. Ма тарафи и тарафи и бояд дар байни мо ҷанг бошад. Дар иҷа дар эфир яъне мухолифат мекунем, дар эфир, дар барнома, дар студия мо мухолифат мекунем, баҳс мекунем. Агар ки дар кӯча дидем, берун аз сиёсат, бояд мо шумо салом кунем, оғӯш бигирем якдигара, бишинем, авқот бихӯрем. Яъне гапи сиёсата дига набардорем, гапи хидмона, ҳамсоягимона. Дар ҳамаи Аврупо оилаҳо ҳастанд. Падар дар дигар ҳизб аст, модар дар дигар ҳизб аст, фарзанд дар дигар ҳизб аст. Баъзан ҳолатҳо мешавад дар телевидения баҳси фикрҳо оилаҳо якҷо меғалтанд, иш аи тараф, иш аи тараф. Падар писар мухолифати сиёсӣ мекунанд ё ки зани шавҳар мухолифати сиёсӣ мекунанд дар намиҷа. Аз уҷа мебироянд, меянд дар як оила, дар як хона зиндагӣ мекунанд, авқот мекунанд, мешинанд, мехӯранд, дар даруни як ҷога зани шавҳар хов мераванд. Не ки боз ки агар ки барномаҳои сиёсӣ кишид, ки ино аз ду ҳизб ҳастанд, яъне ҳизбо ки гуногун, вақте ки боз агар сари миз омадан дар телевизиону дар дигар ҷо, ҳардаш зани шавҳар мухолифати ҷанг намекунанд, яъне ки баҳсҳои сиёсӣ мекунанд. Бояд мо шумо ҳамин хел бошем. Айнан бояд Эмомалӣ беақлам ҳамин хел бошад. Вақте ки дар майдони сиёсат ки фикрҳо гуногун шид, набояд та ҳамватанӣ ҷидо шавӣ, та террорист, экстремист, дига ҳамара бизанӣ зиндону дуздидану кишу кушта. Сиёсат сиёсат аст, фикр фикр аст, фикрҳо гуногун ҳастанд, ҳама як хел таваллуд намешавад. Аммо берун аз сиёсат ки аз кабинетат ки биромадӣ, бояд қатъи оппозитсиятам салом алейк бошӣ, қатъи дигар касам бишинӣ, авқот бихӯрӣ, бихезӣ, бира як ҷои дигар дам бигирӣ, намедонам, бо ягон чизои намефаҳмидагӣ та оппозитсият совет бигирӣ, чӣ кор кардан дар кор аст дальше. Ин хел бояд чидан дар кор аст. Айнан Аврупо ана ҳамин стил қатъи як қуллаҳои боло дар рафта расидагӣ аст. Агар ки мо шумо ҳамин стила, ҳамин чизҳое ки бигем инсониро агар ба роҳ бимонем ва дидем ки тарафдори Эмомалӣ аст, оли ма тура меёвам, ин чизҳоро накунем. Оли ма тура меёвам, не. Баҳс кардӣ дар ҳамиҷа. Ӯ фикрша гуфт, ту фикрта гуфтӣ, туғри гирифтем, нагирифтем. Тамом, ин монд, ҳамин эфир да монд. Аз эфир берун ки хестиё дар кӯча дидӣ, оғӯш бигирен якдигара. Разбор накунем. Ту тарафдори Эмомалӣ будӣ, ту тарафдори оппозитсия будӣ, муштзанӣ накунем. Фикротон сиёситон метавонад мухолифат кунад дар ҳолати барномаҳои сиёсӣ. Аз иҷа берун набояд шумо каштал ба каштал шен ё ки баҳси иҷара барен дар уҷа бикунед, дар дигар ҷо бикунед. Дар ӯ ҳолат шумо метавонед ки мо шумо метавонем ки як ватане бисозем ки дар ӯ ватан саг, пишик, инсон ҳамаи ҳамин мисли дар Аврупо чӣ хеле ҳамаи чи ҳам қадр қимати худша дорад. Ана ҳамин хел қадр қимати худша бояд дошта бошад. На ин ки дар уҷа баҳс кардӣ, иҷа автомат бигирӣ биброи зидаш. Ту мада, ма алҳамдулилло ку ма ту мада, ту қати кофир, ту тарафи кофира гирифтӣ, тарафи мусулмононро нагирифтӣ, тарафи мара нагирифтӣ. Ин чиза куллан фаромӯш кунед. Ҳамватанои азизам, намедонам кай мо хеле рӯз намерем, мерасем, но худо кунад ки як рӯз не, як рӯз мо шумо ҳамин хеле рӯз дарасем ки баъд аз баҳс, баъд аз барнома акаву додар бошед. Дар барнома, дар ҷойҳои сиёсӣ гуногун фикрҳо мешавад, гуногун ихтилофҳо мешавад. Аммо баъд аз Аз уҷа биромадан баъд аз дари ҳамуҷа биромадан ки мо та акав додар бояд бошем. То дидоре гуфти ҳаму гапҳо рӯзои душанбе. Ҳамватанои азизам, худо нигаҳбонтон бошад, ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. И умр ба ягон ки вафо намекунад, давлатдориам ба ягон ки вафо намекунад, сиёсатмадорӣ ва сиёсатшиносӣ ва сиёсатдорие ба ҳеҷ ка вафо намекунад. Танҳо инсон барои худаш як хобби пайдо мешавад ва як камбудиро мебинӣ, як чиза мебинӣ ва мехезӣ дар ҳамун раҳ, бигем ки мухолифат мекунӣ, мебурӣ. Ҳамин аст тамом. Кам президент мурд дар ҳамин дунё, кам инсонҳои ҳукмронҳо гузаштан рафтанд, исша мегзара меравад. Аммо кӯшиши мо бошад ки мову шумо инсониро аз даст натем. Фақат инсон бошӣ, халос. Агар инсон инсон шида натонист, ӯ мусалмон шида наметавонад. Пеш аз мусалмон шидан аввал инсон шидан даркор аст, баъд аз ӯ мусалмон шай мешавад. Худовандам аввал инсон таваллуд мекунад, одамо ба дунё меорад, баъд аз ӯ ақлат метаҳад, баъд аз ӯ интихобат метаҳад. Барои ҳамо ҳамватанои азизам, умедворам ки ҳамаи мову шумо инсон мемонем, бо ҳамеди сиёсат душман намешем, кашокаш намекунем. Худо нигаҳбонмон. Худованд падару модаромона, фарзандомона, зана, акаву додара, апаву хоҳаромона дар ҳамин дунё зиндаву соғ саломат давлати сармон гардонад.